акнун вохӯриҳо миёни писарони то 54 кило инҷо оғоз мегардад ва ин варзишгарон наврасон то 17 сола акнун ин вохӯрӣ аз марҳилаи гӯем ки аввал оғоз шуд. ду варзишгар ҳарду аз пойтахт ҳастанд. яке Достонбек, дигаре Суруш ки муҳофизи сурх дорад. зарбаҳо аз ҳарду ҷониб ҳаст, вале натиҷа нест. натиҷае ба бор намеорад он зарбаҳое ки ба ҳадаф мерасонанд ин варзишгарон. хуб, ин зарбаҳое ки гӯем ёпчагӣ ном дорад дар забони теквондо, ин барои зиёдтар барои гӯем ки фосиларо ба инобат гирифтан равона мегарданд ва ин аз он далолат медиҳад ки ҳоло варзишгарон то ҷои якдигарро хуб наомӯхтаанд, барои ҳамин фосилагирӣ мекунанд ва эҳтиёткорона зарба мезананд. Суруш Махсумов, варзишгар аз шаҳри Душанбе бо протектори сурх ки алон рӯи экранҳои мо намоён аст. варзишгари дигар низ аз пойтахт Достонбек Шокиров. ҳамин варзишгар бо муҳофизи кабуд тавсияҳо мегирад аз сӯи сониҳасанҷи худ ва ин итмоми раунд нест дӯстон, ин ки итмоми рақобат нест, ҳаниқтараш ин итмоми раунд аст. ду раунди дигар дар пеш мо дорем, вале агар Суруш Махсумов як раунди дигарро ҳам ба нафъи худ собит созаду анҷом бидиҳад, метавонад ки пирӯзӣ қабл аз муҳлатро ба даст биёрад. на он қадар рақобати гӯем ки сер зарбаҳои ҳадафрасро мушоҳида мекунем, вале ба ҳар нав ин варзишгарон барои гӯем ки натиҷаи рӯи гилем баромаданд, инҳо низ рӯи гилемҳои толор арақи ҷабин рехтанд ва омодагӣ диданд. солиёни сол нозукиҳои ин риштаро омӯхтанд, вақт сарф карданд ва ҳамин аст ки акнун онҳоро дар ин марҳилаи сабқатронӣ мебинем. то роҳ ёфтан ба чемпионати Тоҷикистон ҳам гапи андак несту кори саҳлу сода ва барои ҳама ҳам нест. чун дар мусобиқаи саразамон минтақавӣ ё ноҳиявӣ
баъдан шаҳрӣ ва баъдан марҳилаи ҳамине ки чемпионати Тоҷикистон аст, варзишгар роҳ меёбад. роҳест тӯлонӣ ва дар баробари ин дар байн фосилаҳо моҳҳо мекашад. достонбек шокиров бо 4 холи ба дастовардааш пешсаф аст дар раунди дуюм ва акнун метавонад кор ба як раунди дигар биравад. зарбаҳои суръатноки қавиро мо интизор будем аз ин рақобат, чун вазни сабук аст, бояд ки варзишгарон чолуктар бошанд. ба ҳамин тартиб мо раунди дигарро ҳам хоҳем дид, чун акнун ҳисоб 1-1 аст дар он. маслиҳатҳо мегиранд ҳар ду варзишгар аз сӯи машваратчиёни худ ва мебинем ки дар раунди сеюм кор ба куҷо меравад. аммо ғолиб маълум нест. ҳар ду як раундиро ба нафъи худ собит сохтанд ва лаҳзаҳои такрорӣ аз сӯи ҳамкорони мо ҷойнамоиш дода шуд. бо эҳсосоти баланд сониясанҷи достонбек шокиров фаҳмондадиҳӣ мекунад ба шогирди худ. ва ҳамон аланга, ҳамон қувваи таҳаррукдиҳанда дар симои достонбек як ангезаро ворид кард. акнун мебинем ки ин ангеза ва ин заҳмату меҳнат дар раунди сеюм чӣ самаре мебахшад. достонбек ана ҳамин зарбаҳои мустақиме ки дар забони теквандо ҳамчун гӯем ки ёбчаги маъмул аст, бисёртар дар машқгоҳ кор кардааст ва имрӯз ҳам дар рӯзи рақобат ин зарбаро ҳамчун арсенали худ ба кор мебарад ва зарбаи гӯем ки доимии худ инҷо ҳамчун зарбаи доимии худ ба кор мебарад зарбаи ёбчагиро. вале ҳар ду варзишгар чун раунди аввал дақиқаҳои аввали рақобат шитобон нестанд ба ҳеҷ куҷо. ана ин зарба ҳини афтидан ки ба рақиб расид, вале аз он сабабе ки баъд аз зарба ба пой истода натавонист, арзёбӣ нашуд. акнун ба
رقیب چی نوجوریه اینجا که برخوردی نادرست بود و یا افتیشی نابهنگام و یا ناآمدی کارگویان اینجا دردکشی او را مشاهده میکنه و رقیب او نیست که اساس است و سوی کمکی که حریفش میتازد و به همین ترتیب دوستانبک شوکیروف در این نیروسنجی دست گردید. من همون لحظه رو اینجا امکان دارم که دیگر را مشاهده کنیم. افتیشی نابهنگام یا اینکه رسیشی ناآمدی کارگویان نمیدونم اینجا نه اونقدر عیان است. گاهی پای میدارد گاهی قسمتی بالاتر از که رانی پای رو میدارد نمیدونم، ولی به هر صورت این رقابت به اتمام رسید و غالب معین گردید. جفت نوبتی در وزن دیگر روی گله می آیند. این ورزشکار از ولایت ختلان است. ورزشکاری که تا راه یافتن به این مرحله چند از رقیبان سرسخت خود را صدی راه خود برطرف کرده بود و در مرحله فینالی اکنون با نماینده از ناحیه 5 نه معذرت از شهر دوشنبه نیروسنجی می‌کند. این اکنون دوستان وزن 58 کیلوگرم است. بینایی رحیموف دارد همین ورزشکاری که فیزیکا بود روی میدان رقابت آمده است. و لحظه سنجشی تجهیزات های ورزشکاران است. بعدی سنجشی با موفق انجام یافته اکنون ورزشکاران به رقابت میپردازند. رفری مرکزی از شهر بختر است. لایقجان شهرت ورزشکار دوشنبگی که اون است تا مرحله
финалӣ ду рақиби худро аз садри роҳ барканор кард ва акнун ӯро дар рақобати финалӣ муқобили Биноӣ Раҳимов мебинем. ин рақобати финалӣ вазн то 58 килограмм аст дӯстон. дар ин марҳилаи сабқат акнун мо рақобатҳои финалиро хоҳем дид, чун акнун дастаи беҳтарин муайян шуд. дастаи душанбе дар финал рақибони худ аз шаҳру ноҳияҳои тобаи ҷумҳуриро мувоҷиҳи шикаст намуданд ва ҷоми пурарзиши чемпионати Тоҷикистонро дар соли 2023 ба номи дастаи худ собит сохтанд. акнун якояк рақобатҳои инфиродиро хоҳем дид. бисёр зарбаи хуб буд, вале арзёбӣ нашуданаш ҳам маълум аст, чун зарба таъсирбахш набуд. гарчанде вазнҳои сабук аст, вале суръатро мо камтар мушоҳида мекунем. ба ҳамин тартиб раунди аввал ба поён расид ва ба номи Биноӣ Раҳимов аз шаҳри бохтари вилояти Хатлон сабт гардид. агар Биноӣ раунди дуюмро ҳам ба ҳамин натиҷа итмом бибахшад, пас ӯро мо бо пирӯзии қабл аз муддат шодбош хоҳем гуфт. ислом Фозилов ба шогирдаш тавсияҳо дод. акнун мебинем ки лоиқҷони шӯҳрат чӣ малака нишон медиҳад дар раунди дуюм. чӣ гуна интизор ҳам рафт, лоиқҷони шӯҳрат дар раунди дуюм акнун бо тактикаи дигар ба майдон баромад ва гӯем ки қувваву суръаташ ҳам тафовут аз раунди аввал мекунад. акнун Биноӣ роҳгум мезанад дар ҳамлаҳои пайдарпай рақиб. хуб, зарбаҳои мустақими ёбчагӣ ҳадафрас буданд ва ҳамагӣ як хол инҷо касб мекунад ва ин хол на барои он зарбаҳо буд, балки барои аз майдон берун шудани рақиб ба исми лоиқҷони шӯҳрат навишта гардид.
зарбаи тобишнокро инҷо эътироз мекунанд ки арзёбӣ бигардад ва корти худро боло кард ислом фозилов, мураббии варзишгари пойтахт. акнун рефери марказӣ аз сардовар ва аз доварони кунҷӣ пурсон мешавад. фикр кунам зарба арзёбӣ мегардад. 5 холро кор кард лоиқҷони шӯҳрат. ба ҳамин тартиб 9-3 шуд ҳисоб. гарчанде зарба дӯстон на он қадар қавӣ буд, вале расид ба ҳадафи худ. хастагӣ зиёд ромуд дар ҳолу ҳавои биноии Раҳимов эҳсос мекунем ва бале ӯ такроран амали рақибро инҷо намоиш дод ва дарҳол сониясанҷи ӯ эътироз кард. фикр кунам онҷо зарба набуд. агар ки ба ногоҳ зарбаро ҳисоб кунанд, метавонад ки ҳисоби худро аз 4-9 бибарад. ва ҳамин таврам шуд. рости зарба на он қадар баръало эҳсос мешуд, вале боз доварон аз наздиктар мебинанд. шояд ки онҷо якам расиш буд. оҳо, чӣ кореро мо инҷо мебинем. акнун ҳисоб баробар шуд дӯстон. як ғайрати дигар метавонист корро дар ҳамин нуқта анҷом бидиҳад ва бинои Раҳимов метавонист қаҳрамони Тоҷикистон дар соли 2023 гардад, вале як раунди дигар унвони қаҳрамониро кашол медиҳад ва мо баъд аз 3 дақиқа хоҳем дид ки кадоме аз ин варзишкорон дар вазни то 58 килограмм чемпиони Тоҷикистон мегарданд. хаставу бархаста гӯем ки биноӣ тавонист ки дар марҳилаи ниҳоӣ пирӯз ояд ва ана ин зарба буд ки арзёбӣ шуд, вале чуноне ки дидем набуд ягон гӯем расиши конкретӣ. хуб, фикр кунам раунди сеюм ҷолибтар хоҳад буд. акнун тактикаи лоиқҷони шӯҳратро биноӣ ба кор мебарад, яъне ҳамон зарбаҳои мустақими ба истилоҳ ёбчагӣ. аз ҳамон лаҳзаҳое ки ман рақобатҳои чемпионати имрӯзаро шориҳӣ мекунам, як хулоса доштам ва дар хулосаам ҳамонро истифодагарӣ мекунам ки яъне як андеша варзишгарон дар ҳолатҳои клинч ана ҳамон зарбаҳое ки бо даст раво дониста шудааст ба ҳадаф намерасонанд. намедонам, шояд як зарба аниқтараш як холро писанд надоранд, вале намедонам.
ҳаст зарбаҳо вале кам метавонанд андак. мо шоҳиди бисёре аз рақобатҳо шудаем ки як хол тавонист варзишгарро қаҳрамони ҷаҳон бикунад, вале хуб ҳамааш дар дасти варзишгарон аст. ду бар як ҳоло итмоми кор нест, гарчанде 30 сонияи дигар инҷо боқӣ монду. Бас бояд ки варзишгарон, махсусан нафаре ки пештоз аст, ҳушёрию чолокиро аз даст надода зарбаҳои дигари худро ва ё ҳунари дигари худро нишон бидиҳад. аммо биноӣ бошад, бояд риск кунад, чун на ин қадар ҳисоби гӯем ана мо чӣ ишора доштему, он ишораро биноӣ инҷо дар амал татбиқ намуд, вале боз зарбаи дигар аз сӯи рақиби ӯ инҷо қариб ба сар расид ва ба ҳамин тартиб рақобат ба итмом расиду биноии Раҳимов аз вилояти Хатлон ғолиби чемпионати имсолаи Тоҷикистон оид ба таеквондо вете гардид. гуфтам ки як зарба метавонад тақдири рақобатро ҳал кунад ва тоби рақибро ёфта кунад ва биноӣ ёфт тоби рақибро ва ана ҳамон як зарбае ки се холро ба ӯ таъмин сохт, тавонист ки ӯро қаҳрамон бисозад. офарин ба биноӣ, муборакаш бошад. рақобати навбатӣ дар вазни то 63 килограмм хоҳад буд дар марҳилаи ниҳоӣ ва мо рақиби варзишкорро надидем. ба ҳамин тартиб хуб маъзарат мехоҳам, ин вазни то 63 килограмм набуд. акнун рақобати навбатӣ дар вазни то 87 килограмм шурӯъ мешавад. ҷо варзишгар аз вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон бо муҳофизи сурх ва инчунин аз шаҳркоби ҷумҳурӣ Наимҷон Сафолов ворidi майдони рақобат шуданд. акнун Наимҷон Сафолов бо ҳамлаи худ тавонист ки се холро кор кунад ва Шероз аммо пешсаф аст. Шероз Имонқулов аз дастаи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон амакӣ бо як хол пештоз аст ва мебинем ки боз чӣ ғайрат мекунад Наимҷон Сафолов.
боз як зарбаи дигар ба мисли табар монанд ки дар забони теквандо агар хато накунам пакеса ном дошт. буд се зарбаи дигарро таъмин кард. акнун эътироз аз сӯи сониасанҷи варзишгари шаҳр ноётобеи ҷумҳурӣ наимҷон сафолов. як хол инҷо сари баҳс буд ва гӯем ки баҳогузорӣ гардид билохира. кӯшиш мекунад наимҷон ки ба сар зарба бизанад ва холҳои бештар бояд ба даст биёрад. ана ҳамин зарба боз тавонист ки чор холи дигарро таъмин бисозад ба наимҷон сафолов ва баҳои ба дастовардааш шумораи 7 шуд. эътироз мекунад сониасанҷи сафолов ва ҳар дафъае ки эътироз мекунад муваффақ мешавад. ҳақро гап мезанад барои ҳамин. хуб, акнун ҳисоб баробар шуд. барои наимҷон сафолов каме душворӣ мекунад ана ҳамон қадду қомати баланд доштаи шероз имомқулов. акнун 3 сонияи дигар инҷо раунди аввалро ба итмом мерасонад ва барои ин амали варзишгари сурхпӯш бояд ки як огоҳӣ дода шавад, чун камарбанд ин гӯем ки будани варзишгарро нишон медиҳад. набояд камарбандро ба канор партофт. ба ҳамин тартиб раунди аввал ба нафъи наимҷон сафолов бахшида шуд. раунди дуюмро интизор мешавад. 1 дақиқа барои нафаси худро тоза кардан. раунди дуюми ин дидор оғоз шуд ва акнун шероз имомқулов ба пеш мегузарад, ба ҳуҷум мегузарад. чун раунди аввал дар лаҳзаҳои аввал ӯ пешсаф буд ва дар интиҳо натавонист ки ҳамон бартариро то ба охир бурда бирасонад ва ба рақиб имкон дод ки пешсаф бошад.
ана боз замон зарбаи тобишноке ки дар раунди аввал тавонист 4 холро ба Наимҷон Сафолов бидиҳад. ин навбат низ кори ӯ гӯем ки натиҷа овард. бар рӯи қариб буд бархӯрд кунад ва дарҳол муҷозот мешавад. хуб, набояд ба табло нигоҳ кард Наимҷонро, чун як лаҳза метавонад ки ӯро боз ақиб бубарад. як дақиқаи дигар ҳаст. агар ки ғайрат кунад, Шероз метавонад ки корро ба раунди сеюм бикашонад. чун агар инҷо Наимҷон пешсаф шавад, кор ба итмом мерасад. боз зарбаи гӯем ки ҳамон тобишноки худро инҷо тайёр карда мондааст Наимҷон Сафолов. ва кам кам нишон ҳам медиҳад ҳамон нақшаи худ. ана ин зарба бояд арзёбӣ мешуд. дар сонияҳои охир тавонист ғалаба ба даст биёрад Наимҷон Сафолов. ба ҳамин тартиб бо ба даст овардани ғолибият дар раунди дуюм ҳам кор дар ҳамин нуқта ба итмом расид ва мо раунди сеюмро дигар надидем. рақобати вазни ҷамъи 87 килограмм миёни Фозил Ҳақназаров ва Аҳлиддин Шарипов инҷо барпо мешавад ва бояд бигӯем ки дар ин вазн ҳамагӣ 4 варзишгар номнавис шудааст ва рақобатҳо аз рӯи системаи даврӣ барпо мешаванд. яъне ҳамаи варзишгарон миёни ҳам якборӣ рақобат мекунанд ва дар натиҷаи пирӯзиҳои зиёд ғолибон муайян мегарданду базинаҳо тақсим мешаванд.
хуб билохира рақобат оғоз шуд баъд аз интизориҳои зиёд ва аҳлиддин дар лаҳзаи аввали дидор тавонист ҳамон зарбаи хуби худро ба кор бибарад ва ин зарбаро дигар бора боз ба ҳадаф мерасонад, то ин ки тафовутро боз ҳам зиёдтар кунад. хуб ин рақобат ҳам то ҷое гӯем ки тӯл кашида истодааст ва на он қадар диданӣ арзуёбӣ кардан мумкин аст ва гарчанде ки ду маротиба расиш хӯрд пои Фозил Холназаров, вале на эътирози Сония Санҷро дидему, на холгузории доваронро. ана боз як лаҳзаи диданӣ, боз такроран ҳамон зарбаро истифода мекунад, яъне пунцеро. ва хуб намедонам Фозил Холназаров якам эҳтиёткорона инҷо рақобат мекунад. раунди аввал ба номи Аҳлиддин Шарипов аз дастаи хатлон як навишта шуд ва агар дар сурате ки як раунди дигар ҳам ба ҳамин тартиб анҷом ёбад, метавонем ки ин рақобатро барвақттар ба этмом бирасонем ва чун мо дар фикри гуфтем рақобати раунди дуюм мешавем, вале бармаҳал аз рақобат даст кашид рақиб. Ба ҳамин тартиб Аҳлиддин ба худ як холро касб кард. бармегардем ба вазни то 87 килограмм. дигарбора рақобати Шероз Имомқулов ва варзишгари дигар аз вилояти Хатлон бо ном Фаридро хоҳем дид. аз ҷиҳати қадду қомат Шероз нисбат ба рақиб каме қоматбаланд аст. бояд ин бартарии худро истифода кард.
امروز وزن 59 48 51 55 مایدان یکوباد از نو آمادگی را بیند خوازرزاده فوزی عبدالرحیم زاده شیرین بسیار ایستادگری میکند شیراز و باید که چنین گفتیم همون برتری های خود را استفاده کرد و ضربه ها را زیادتر نمود چون اگر پای را پرتافتن بگیرد میتواند که خود به دست بیارد. حسابی رقابت برابر است اکنون. خب وقت بازیست میگردد. اون ضربه که با دست روانه گردید اینجا حساب شد و فرید با پیش گذاشت. توپی کار رقیب را یافت فرید و به همین ترتیب پیروزی در راوند اول را به نامش خواندند. اکنون راوند دیگر را انتظار می‌شویم. خب اکنون بعد از اطاعت اشاره داوری مرکزی نباید ضربه زد و یک مجازات هم گرفت فرید و به همین ترتیب حالا شیراز نمیدونم یک اصولی ویژه دارد چون در لحظه های اولی نیروسنجیش پیش صف است و بعد نمیدونم خسته میگردد و یا اکتفا میکند در همون نقطه فتح کردهشت و رقیب خوب استفاده میکند این حالت رو و دیدیم که پیروز شد در راوند اول رقیب شیراز و اکنون این راوند هم به مانند راوند اول هم مانند است.
зарбаҳои пай дар пай ва натиҷа як хол шуд. акнун мураббӣ Фарид эътироз дорад. ба назари ӯ зарба дар сар дар гӯем ки рӯи Шероз расиш хӯрда буд. дар ҳолати такрорӣ ҳам дидем ки бале воқеан ҳукми довар ва эътирози сониасанҷи Фарид инҷо ба маврид буд. Фарид метавонад ки пирӯзӣ ба даст биёрад. як ғайрати дигар ӯро метавонад ба марҳилаи баъдӣ роҳ бибарад. ана ҳамон зарба такроран инҷо иҷро шуд ва боз эътироз мекунад сониасанҷи Фарид. мебинем ки зарба буд ё на. на, ин дафъа эътирози мураббии Фарид кор накард. то ба охир меҷангад Фарид аз дастаи хатлон. ҳоло 35 сония 30 сонияи дигар ҳаст. метавонад ки ҳадиақал баробар кунад ҳисобро. ана зарба намедонам қавӣ буд ки Шероз дар пой истода натавонист дигар. аз ҷиҳати физикӣ Шероз Имомқуловро мебояд бисёртар кор кард. як кӯшишу ғайрати дигар мебояд Фаридро ва шаҳди пирӯзӣ мечашад дар ин рақобат. ӯ интизор аст ки боз ҳамон ҳолати арзёбишударо такрор кунад. муваффақ мешавад, вале истиқбол аз пирӯзӣ ҳоло бармаҳал аст. бояд ин 15 сонияи дигарро ҳам истодагарӣ кард. як зарбаро ба кор мебарад Шероз Имомқулов. ин ҳамин зарбае ки ҳеҷ натиҷае намеорад. пакеса надорад ин зарба. ва ба ҳамин тартиб фикр кунам Фарид ғолиби ин рақобат дониста мешавад ва ҳамин тавр ҳам шуд.
нерӯсанҷии навбатӣ вазни то яъне ҷамъи то ҷамъи 87 килограммро инҷо хоҳем дид. чун гуфтем дар ин вазн 4 нафар номнавис шуданд ва рақобатҳо аз рӯи системаи даврӣ мегузаранд. дар малакаи фозил як кам ҳунари каратеро мо инҷо мушоҳида мекунем. мумкин аст ки таҳкурсӣ ба қуввати каратеро дошта бошад. хуб, идома медиҳем. бисёр ҳам эътирозҳои зиёд аст дар рақобатҳои вазнинтар ва аз ҷиҳати физикӣ фозил холназаров бар аъло эҳсос мешавад ки бақувваттар аст. ҳамин зарбаи тобишнокро бисёр нишон гирифтааст фозил холназаров. мехоҳад ҳунари зебояшро нишон бидиҳад, вале суръат намерасад ба фозил. бояд рӯи ин заъфият кор буд. тамом. акнун аз фикр кунам аз идомаи рақобат даст кашид ширин аз вилояти хатл. фозил холназаров муддаи асосӣ барои ба даст овардани нишони зарин дар вазни сангин аст. наврҳои такрорро мушоҳида мекунем. рақобати ниҳоии вазни ҷамъи 87 килограммро инҷо хоҳем дид. миёни ду варзишгари бартарӣ дошта Аҳлиддин Шарипов ва Фозил Холназаров. фозиле ки чанде пеш рақибашро аз вилояти хатлон бо ном Ширинро тавонист аз садирои худ барканор созад ва
мебинем ки баҳри ба даст овардан нишони заррин чӣ кӯшише ба харҷ медиҳад. бисёр зарбае гӯем ки таъсирбахш ба рақиб ва бояд арзёбӣ шавад. баъди арзёбӣ он зарбаи долёчагӣ ки дар рӯи рақиб бархурд кард, Фозил пешсаф мешавад. бисёр худро хуб муҳофизат мекунад холназарзода Фозил ва аз ҷиҳати физикӣ ҳам хуб омодагӣ дидааст, вале суръат намерасад ба ӯ. суръатро бояд ба кор бурд. аниқ гӯем ки решаи каратеро инҷо дар ҳунари худ доро аст Фозил Холназарзода ва акнун муҷозот мешавад бар асари зарбааш ҳини афтидани рақиб. доварон ҷиҳати машварат назди рефери меоянд то ин ки эътирози сониясанҷи Аҳлиддин Шариповро ҳал намоянд. тафавути як баробар холҳо ба пеш мебарояд Аҳлиддин Шарипов. чунин сабки ба мисли Фозил доштаро бояд якам фосила гирифт ва ана ҳамон зарбаҳои мустақиме ки ба истилоҳи теквондо ёбчаги ном дорад, бояд ки зарба зад ва ё зарбаи тобишноки аз поёнро ба кор бурд. бисёр муваффақ мешавед, чун фикр кунам барои нафароне ки якам таҷриба доранд, чунин рақибҳо бисёр роҳатанд барои нерӯсанҷӣ. танҳо рақами 2 шуда кор мекунию
рақиб худ барои гӯем ки туҳфа намудан барои ту холро ба наздат мешитобанд. акнун дар ин раунд бояд ки фозир сабку услуби корашро дигар кунад. аҳлиддин шарипов дар раунди дуюм ҳам пешсаф мегардад ва гуфтем фозил сабки худро иваз мекунад, вале на раунди дуюм ҳам ҳамон кор шуд. ду рақобати дигар аз пеш аст дар вазнҳои то 48 то 51 килограмм нерӯсанҷиҳои финалӣ ва ба ҳамин рӯзи аввали рақобатҳои чемпионати тоҷикистон боид ба теквондо вт ба итмом мерасад. танҳо ба пеш меояд ва гӯем ки ба мисли машинаи оҳанин қадаме ба ақиб намегузорад. акнун идомаи рақобатро мушоҳида мекунем. варзишгарон ҳам якам нафаси худро рост кардан ва бо ҳолу ҳавои тоза дигарбора ба рақобат мепардозанд. бисёр рақобати тӯлонӣ шуд акнун. зуд бозист мешавад, зуд эътироз мешавад, зуд ана кӯлоҳ аз кор мебарояд ё ин ки муҳофиз аз кор мебарояд. ва акнун аҳлиддин бояд чолуктар бошад, чун метавонад ин раундро ба нафъи худ ба поён бирасонад ва ба ҳамин тартиб қабл аз муҳлат ғолиб бигардаду қаҳрамон бишавад.
муҷозот ба Аҳлиддин Шарипов барои оне ки мушташ ба рӯи рақиб бархурд кард. зарбаи Фозил ҳадафрас буд, вале интизор ҳастем ки арзёбӣ шавад. 7-5 акнун 20 сонияи дигар дар ихтиёр дорад. зарбаи ноаниқ аз сӯи Фозил. хуб, акнун мебинем ки инҷо ҳолу ҳавои Аҳлиддин на он қадар хуб аст. пирӯзӣ қабл аз муҳлат ба номи Аҳлиддин Шарипов навишта шуд, вале изҳори норозигӣ баён мекунанд. майдони дуюм давом карда мешавад. вазни 48 килограмм бозии финалии Раҳимов, Насим Душанбе, Раҷабов, Субҳон Душанбе. бозии финалӣ Раҳимов, Насим Душанбе, Раҷабов, Субҳон Душанбе. рақобати финалӣ вазни то 51 килограмм инҷо ду варзишгарро ба ҳам овардааст. Арафат аз шаҳри Душанбе, Умар аз вилояти Хатлон.
акнун ин рақобати охирини имрӯз хоҳад буд ва баъди ин рақобат мо ба итмоми рӯзи аввали чемпионати Тоҷикистон яъне ки ба итмом мерасонем рақобатҳоро ва ба ҳамин тартиб боз фарду ва пасфарду рақобатҳо дар ҳамин толор баргузор хоҳанд гашт. бояд зарба мезад, бояд ки ҳамун нияте ки дошт то ба охир бурда мерасонид. Метавонист якбора агар дар сурати ҳар ду зарбааш ба ҳадаф мерасид 6 хол ба даст биёрад. вале ҷуръат ва боз ҳам ҷуръат лозим асту бас. раунди аввалро умар ба нафъи худ навишта кард ва акнун аз пеш боз ду раунди дигар хоҳад буд дар сурате ки ин дафъа Арафат ғолибият ба даст биёрад. دو دقیقه دیگر اینجا انتظار می رود و غالب معین می شود. ولی در صورت گفتیم که عرفات این راوند رو به نفع خود انجام بدهد. انیخترش عمر. این ضربه هم دو خال رو تامین کرد با عمر. بیست و پنج ثانیه ایستادگی کند. اگر عمر میتواند که این رقابت رو بر وقت‌تر انجام بدهد و قهرمانی چمپیونات تاجیکستان در سال 2023 زیر وزن تو 51 کیلوگرم بگردد. تمام. اکنون عمر از ولایت ختلان قهرمان تاجیکستان گردید و به همین رقابت‌های روز اولی چمپیونات تاجیکستان اوید با تکواندو وته در سال 2023 با اتمام میرسد. فردو و پس فردو گفتیم که باز رقابت‌ها در وزن‌های مختلف خواهد بود و امروز ورزشکارانی سن سالی گویم که کلان سالان و جوانان نیروسنجی کردن. فردا نورسان را خواهیم دید.
ва инчунин гулдухтаронро ҳам нерӯсанҷиҳояшонро хоҳем дид. ва дӯстони азиз, дар татами дигар рақобати охирин дар вазни то 48 килограмм ҳам ба итмом мерасад. инҷо рақобати финалии вазни то 45 килограмм барпо шуд миёни варзишгарон аз пойтахт, яке дастаи душанбе 1-ро, дигаре душанбе 2-ро намояндагӣ мекунад. хуб, акнун дар лаҳзаи аввал Шукуров тавонист ки як холро ба нафъи худ собит бисозад. ин ҳам бошад барои гӯем муҷозот гирифтани Исмоилов буд. ана ин хол ки шумораро 2 кард барои расиши зарба буд, зарбаи долёчагӣ. хуб, акнун Шукуров ҳамон зарбаҳои якхоларо ихтиёр кардааст ва зина ба зина боло меравад. раунди аввалро ба итмом расонданд варзишгарон ва аз пеш боз як раунди дигар моро интизор аст. агар ки варзишгари дастаи душанбе 1 тавонад ғолибият ба даст биёрад, пешакӣ ғолиб дониста мешавад. ин қонунияти теквондо аст дӯстон. баъд аз танаффуси 1 дақиқа варзишгарон дигарбора рӯи майдон меоянд ва рақобати онҳо ҳамагӣ 1.5 дақиқа аст, чун варзишгарони наврас ҳастанд. миёни ҷавонон ва калонсолон 2 дақиқаи рақобатҳо дар ҳар раунд барпо мешаванд ва вале раундҳо ҳамааш якхела аст, яъне ки 3 раунд метавонад идома биёбад рақобат. вале дар сурати 2 раундро бо пирӯзӣ пай дар пай анҷом додани як варзишгар метавонад бар маҳал ғолиб биёяд. ин шонсро Муҳаммад Шукуров дорад. ҳамагӣ 30 сонияи дигар агар
варзишгари кӯлоҳи сурхдошта истодагарӣ кунад, метавонад ки бармаҳал пирӯз биёяд. خب اکنون باز یک ضربه دو یعنی که دو بهار رو به دست آورد با این ضربه توبش نوکش و به همین ترتیب باز یک تکرار عملی دیگر و تمام کار به اتمام رسید. چون که انتظار می رفت شکورف غلبه بر محل رو به دست آورد و قهرمانی وزن تا 45 کیلوگرم گشت و به همین جنبه است روزی اولی رقابت ها به اتمام رسید. گزارش مستقیم ما رو از آغاز تا انجام نیروسنجی های روزی اول طریق تلویزیونی ورزش تماشا نمودید و طول چند لحظه آخر با شما بودم من اکروز ستاری. تا نشرهای دیگر خیر. درود тамошобинони азиз, мухлисон ва дӯстдорони гузоришҳои мустақими телевизиони варзиш. Садои моро аз қасри теннис ва маҷмӯаи варзиши обии пойтахт шаҳри Душанбе мешунавед, ки дар ин макони бошукӯҳи баргузории мусобиқаҳои варзишӣ рӯзи дуюми чемпионати Тоҷикистон оид ба теквандо ВТ ҷараён мегирад. пеш аз оғози албатта рақобатҳо танпӯшҳо ва албатта кӯлоҳҳои варзишгарон санҷида мешаванд роҷеъ ба оне ки зарбаҳо ба қайд гирифта мешаванд ё на, зеро ки дар замони муосир дар теквандо, хусусан дар теквандо ВТ таҷҳизотҳое вуҷуд доранд ки имконият медиҳад ки ҳар як зарбаро ба қайд бигирад. барои ҳамин ҳам кӯлоҳ ва ҳам танпӯшҳо айни замон санҷида мешаванд ки дуруст ҳар як расиш ба қайд гирифта мешавад ё на. имрӯз моро рақобатҳо дар вазни то 45 килограмм миёни писарон то 68 килограмм, инчунин 73 ва ҷамъи 73 килограмм интизор аст дар қисмати якуми рӯз. дирӯз яъне санаи 13 октябр маросими ифтитоҳи мусобиқа ва рақобатҳои аввалин дар марҳилаи муқаддамотӣ баргузор гардиданд. имрӯз бошад моро идомаи мусобиқа интизор аст. рақобати аввале ки мо якҷо бо шумо тамошо мекунем дар вазни то 45 килограмм миёни писарон аст. муҳаммаҷон саидалиев аз дастаи хатлон муқобили саидов умед аз дастаи душанбе. аз кунҷи сурх аст саидов умед ва саидалиев бошад аз кунҷи кабуд. бо пироҳан ва бо кӯлоҳҳо ин чизро муайян кардан мумкин аст. рақобат оғоз мегардад албатта чуноне ки медонем дар теквандо ВТ ки навъи олимпии теквандо аст. муҳимияти калонтарин зарбаҳо бо по ба сар албатта имтиёзи бештар дода мешаванд. барои ҳамин варзишгарон кӯшиш мекунанд ки маъз бо по фаъолтар ҳаракат намоянд. дар раунди аввал нахустин имтиёзҳои саидалиев. сараввал бо зарба ба тани рақиб ӯ соҳиби ду хол гардид. пас аз он дарҳол топ хӯрда бо по зарба ба сар иҷро менамояд ки бо 3 имтиёз баҳо дода мешавад ин амалкард. ҳамин тариқ бартарии калонро ба даст меорад саидалиев. боз талоши навбатии саидалиев барои топ хӯрда зарба иҷро намуданд. бартарии саидалиев калонтар мешавад. аллакай 8-0 аст ҳисоб. зарбаи ба кат олиги иҷро кард муҳаммад саидалиев ва ҳамин тариқ раунди аввалро
пурра бо бартарӣ гузаронд намоянда аз дастаи хатлон. заминаи хубе мегузораду барои роҳат гирифтан ба марҳилаи навбатӣ ки албатта рақиби ояндаи ғолиби ин ҷуфт маълум аст. варзишгар аз шаҳр ноҳияҳои тобеи марказ сахидоди бобомурод аст. дар марҳилаҳои баъди албатта ҳунарнамоии ин варзишгарро мо якҷо бо шумо хоҳем дид. раунди дуюм. инҷо зарбаи мамнӯъ ҳам буд, аммо на ҳамон тугмачаҳое ки насб шуданд дар танпӯшҳо ва кулӯҳҳо зарбаи дақиқро муайян карданд. бо по бисёр зарбаи олӣ иҷро менамояд айни замон саидов дарҳол се холро ба даст меорад. ҳисоб баробар 3-3. қадди сайдалиев каме баландтар аст. аз ҳамин умили антропометрӣ истифода мебарад ин варзишгар. ҳардуи варзишгарони як бора талош карданд то ки топ хӯрда зарбаи долиёчаги анҷом бидиҳанд. яке аз фарқиятҳои теквандо вт аз итф дар ин ҳам ҳаст ки дар итф ки олимпӣ нест имтиёзҳоро доварон медиҳанд. дар вт бошад албатта технологияи махсус муайян менамояд дақиқати зарбаҳоро ва он ки ин зарба арзандаи имтиёз ҳаст ё на. дар баробари ин дар теквандо итф албатта иҷозат аст ки бару зарба бо даст зада шавад. дар вт умуман ин чиз иҷозат нест. дар ҳардуи раундҳо муваффақона ҳунарнамоӣ кард муҳаммаҷон сайдалиев ва тавонист ки пирӯз бигардад. дар раунди аввал умед саидов аз шаҳри душанбе натавонист ягон имтиёзро ба даст биёрад. дар раунди дуюм як зарбаи хуби тобнок ба сари рақиб буд ки бо 3 имтиёз баҳогузорӣ гардид. ва ҳамин тариқ дар даври навбатӣ муҳаммаҷон сайдалиев муқобили сахидоди бобомурод рақобат мекунад. тамошобинони азиз, идома меёбад гузориши мустақими мо аз қасри теннис ва маҷмӯаи варзиши обӣ аз ҷараёни рақобатҳои рӯзи дуюми чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба теквандо вт. ин навбат таваҷҷӯҳи мо аст ба муборизаи варзишгарон дар вазни то 45 килограмм. Мусаввир Қурбонов аз дастаи хатлон ва Нурмуҳаммад Нурматов аз дастаи Душанбе 1. шиддатнок рақобатро оғоз менамояд Нурмуҳаммад Нурматов ки бо
муҳофизакҳои сурх аст, бо танпӯши сурх ва бо кӯлоҳи сурх. аллакай бо зарбаи дақиқ ба сар се имтиёз гирифт. дарҳол се имтиёзи навбатӣ. мебинад ки бо зарбаи рост ё ба истилоҳи умумии варзишҳои размӣ фронт кик зарбаи дақиқ зад. пас аз он бо по тавонист ки ба рӯи рақиб зарба расонад. дар ҷигар аз камури кабуд танаффус дархост кард, чун зарба бениҳоят сахт буд ба рӯ. як чиз аҷиб аст ки дар теквандо вете барои зарбаи аз ҳад сахт ё зарбае ки ба ҳолати беҳушӣ рақиб оварда расонад, нафари зарбазананда метавонад ки муҷозот гирад. ана ҳамин як ҷолибияти қоидаҳо ҳаст. дар такрор дида истодед ки чӣ қадар хуб зарбаи худро расона тавонист Нурмуҳаммад Нурматов. ин бонуонеро ки шумо айни замон дар рӯи экранҳо дида истодаед, тамошобини азиз, намояндагони дастаи мунтахаби Тоҷикистон дар бозиҳои осиёии Ҳанҷо буданд. ҳунарнамои онҳоро низ мо хоҳем дид дар чорчӯбаи ин мусобиқа. боз ҳам хавфнок ҳастанд зарбаҳои Нурмуҳаммад Нурматов. маълум аст ки қувваҳо баробар нестанд. қариб ки ҳар зарбаи Нурмуҳаммад Нурматов дақиқ расида истодааст. ҳисоб 10-0 тарсида ба ақиб ҳаракат менамояд Мусаввир Қурбонов ва рақобатманд мешавад. дигар маънои давом додан надорад. 13-0 ду раунди анҷоми рақобат аст. муборак бошад ғалаба ба варҷигар аз дастаи душанбе 1. Нурмуҳаммад Нурматов воқеан сазовор ҳунарнамоӣ кард. ба Мусаввир Қурбонов бошад мо пирӯзиҳоро дар оянда таманно дорем. шикаставаро ҳафта шудан дар кор нест. шояд ки дар таҷрибаи ин навраси ҷавон, ин навраси ки тасмим гирифт ки дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ иштирок кунад, нахустин мусобиқаи калонаш буд ва таҷрибаи кофӣ ҳам шояд надошт. аммо умед мебандем ки пас аз ин нокомӣ машқу тамрину заҳматҳои худро бештар дучанд месозад дар оянда ва барои мусобиқаҳои оянда дар сатҳи беҳтар омодагӣ мегирад. тамошобини азиз, дараҷаи вазнӣ дигар мешавад. аз вазни то 45 килограмм мо мегузарем ба дараҷаи вазнӣ то 68 килограмм, ки дар он варзишгарон тариқи системаи даврӣ байни ҳам рақобат менамоянд ва ғолиб аз лиҳози имтиёзҳои касб карда ва ғалабаҳои ба дастоварда муайян карда мешавад. Комрон Давлатов аз кунҷи кабуд муқобили Алиҷон Тоиров аз кунҷи сурх. зарбаи оли аз ҷониби Алиҷон Тоиров. таъқибро бошад давом медиҳад Комрон Давлатов. албатта чун дараҷаи вазнӣ калонтар шавад, эҳтимоли рақобатҳои ҷолибтар ҳам бештар мегарданд. дар баробари бопо зарба иҷро кардан Комрон Давлатов бисёр бо даст ҳам кор мекунад ба тани рақиб, яъне зарбаҳои сахт иҷро карда истодааст.
каме кам фаул гаштанд ҳарду варзишгарон. нишон дастодааст Комрон Давлатов ки барои ҳамон зарбаи бо по ба рӯи рақибзадааш бояд ки имтиёз дода шавад. ана инҷо бошад бисёр хуб дар аксуламал ҳаракат кард Алиҷон, аммо имтиёз дигар бора ба Комрон Давлатов дода мешавад. пайҳам ду зарбаи сахт расон аз наздик Комрон Давлатов ба сари Алиҷон Тоиров ба кӯлоҳию ва раунди аввалро бо ҳунарнамоии боварибахш ба анҷом мерасонад варзишгар аз кунҷи Кабуд. алам инҷо албатта баҳогузорӣ бояд карда мешуд зарбаи Алиҷон Тоиров. алам ин зарбаро мутаассифона намедонам чаро ба инобат нагирифтанд. аммо ин ҳолате буд ки бартари худро каунтар кард Комрон Давлатов. яъне пайҳам бо сараввал пои чап, пас аз он бо пои рост ба сари рақиби худ зарбаҳои дақиқ расонда тавонист. одатан се раунд пешбинӣ мешавад барои муайян кардани ғолиб, аммо дар сурате ки як варзишгар ду раундро бо ғалаба ба анҷом расонад, пас баргузории раунди сеюм нолозим мешавад. дар оғози раунди дуввум бартарӣ ба даст меорад Алиҷон, варзишгар аз кунҷи сурх. ин чиз воқеан мушоҳида мегардад ки аз наздик Комрон Давлатов бисёр олӣ ҳунарнамоӣ мекунад. пештафт гардиду 9 бар 6. зарбаҳояш ба тани рақиб хело сахт ҳастанд, хело хатарнок ва бартарӣ боз ҳам калон мешавад. се имтиёз бекор карда шуд аз миёни холҳои Комрон Давлатов барои ҳаракатҳои мамнӯъ. хаста гардидааст, чун ба назар мерасад Алиҷон. чун ба назар мерасад ки сараввал имтиёзҳо дода шуданд, аммо бинобар такрори ҳаракатҳои мамнӯъ имтиёзҳо бекор гардиданд барои Комрон Давлатов. аз ҳамин ҳисоби ситонидани имтиёз аз ӯ ҳисоб баробар мешавад дар раунди дуввум 12-11. танаш қариб ки баробар аст. аз наздик тавонист ки бар ӯ зарба зада тавонад Комрон. 4 хол баҳогузорӣ гардидин амал кард. тамом. ғалаба ба даст меорад Комрон Давлатов, варзишгар аз кунҷи Кабуд. ва ба рақобати навбатӣ метавонад ки омодагии худро бубинад. чуне ки қайд кардем, дар ин вазн рақобатҳо бо системаи даврӣ ҷараён мегиранд.
тамошобинони азиз, рақобати марҳилаи нимниҳоии вазни то 45 килограмм миёни наврасон дар чемпионати Тоҷикистон оид ба теквандо ВТ. Сахидоди Бобомурод аз шаҳр ноҳияи тобаи марказ аз кунҷи кабуд ва Саидалиев Муҳаммаҷон аз дастаи хатлон аз кунҷи сурх. аллакай имрӯз як рақобати худро гузаронд Муҳаммаҷон Саидалиев муқобили Умед Саидов баромад карду ва ӯ дастболо гардид ва ҳамин тариқ тавонист ки ба марҳилаи навбатӣ рохат пайдо кунад. Сахидоди Бобомурод дар марҳилаи қаблӣ озод баромад дар натиҷаи қуръакашӣ ва акнун бошад барои баромадан ба финал муқобили Муҳаммаҷон Саидалиев ӯ ҳунарнамоӣ дорад. дар раунди аввал дар оғоз бартарӣ ба даст меорад Сахидод 6-0 аст ҳисоб. бисёр хуб ҳаракат менамояд айни замон. тасмим буд ки аз наздик бо по зарба занад. ана ҳаминҷо бисёр ҷолиб буд ҳаракати Сахидоди Бобомурод ба хотире ки бубинед вақте зарбаи аввалаш бебарор иҷро мегардад ҳамон қадар маҳорати баланд дорад ки дарҳол мансубаро ё худ ҳуҷумро бо пои дигар давом медиҳад ва умуман фурсат намедиҳад барои рақиби худ баҳри иҷроиши зарба. се хол 10-0. боз як холи дигар дод мешавад ба Сахидоди Бобомурод. албатта ки ҳамин зарба бояд ки имтиёз дода шавад, аммо барои фирор шудан аз мубориза ба Сахидоди Бобомурод имтиёз дода шуд. ба ҳамин тариқ раунди аввалро бо бартарии калон ба анҷом расонид Сахидод. ягон хол ба даст наовард Муҳаммаҷон Саидалиев. раунди дуюм рақобат барои баромадан ба финал дар вазни то 45 килограмм. зарбаҳои бисёр хавфнок иҷро карда истодааст барои рақиб. Сахидоди Бобомурод аз дури ҳамларо оғоз мебахшад. ҳоло ягон амалкарди варҷгарон имтиёзовар нест. нисбатан дар раунди дуюм хубтар ҳунарнамоӣ карда истодааст Муҳаммаҷон Саидалиев. чор бар се бо бартари андак ва тафовути як хола раунди дуюмро низ ба фоидаи худ ба анҷом расонид Сахидоди Бобомурод ва ҳамин тариқ аз ҳисоби ғолибият дар ду раунд Сахидоди Бобомурод пирӯз мегардад ва ба марҳилаи навбатии мусобиқа, яъне ба финали ин вазн мебарояд.
рақобати дуюми марҳилаи нимниҳоии вазни то 45 килограмм муҳаммад ҳакимов аз дастаи душанбе 3 муқобили нурмуҳаммад нурматов аз дастаи душанбе 1. аз оғоз варзишгар аз кунҷи сурх дарҳол шашхолро ба даст меорад ва аллакай бо зарбаи сахти худ бо по ба сари рақиб 3 холи дигарро касб менамояд нурмуҳаммад. бартариаш хелон калон мегардад. нурмуҳаммад нурматов дар марҳилаи қаблӣ муқобили мусаввир қурбонов мубориза кард ва қувва озмуд ва дар он тавонист ки бо бартарии калон дар ду раунд пирӯзӣ ба даст биёрад. муҳаммад ҳакимов дар даври қаблӣ озод буд. чун ба назар мерасад ки дар ин рақобат низ рақиби нурмуҳаммад ба зарбаҳои тоб оварда наметавонад ва баробар нестанд онҳо. бубинед ки варзишгарони таҷрибадор гарчанд ки наврасон ҳастанд зиёдтар зарбаҳои худро барои ба сар расондан омода месозанд. ана ҳаминҷо низ ба сар расид. зарба хатарнок буд барои рақиб. метавонист ки осеби ҷиддиам расонад нурмуҳаммад нурматов ва риштаи теквандо вт бартариаш барои наврасон дар он аст ки албатта ҳама қисматҳое ки зарба зада мешавад ва имконоти зарбазанӣ аст муҳофиза карда мешаванд бо танпӯш ва бо кӯлоҳи дифоӣ. барои ҳамин эҳтимолияти осеби ҷиддӣ бардоштан хело паст аст. албатта ба пушти сар зарба задан иҷозат аст дар теквандо вт дар ҳоле ки бо по зарбаи тоб дуда иҷро намояд варзишгар. ана ҳамин гуна як зарбаро ният дошт ки анҷом бидиҳад нурмуҳаммад, аммо ба озудааш набаромад. аммо дар ҳуҷуми навбатӣ зуд ӯ дар ҷаҳиш зарбаи худро мерасонад ва ҳисоб 10-0 мешавад. фикр мекунам ки иштирокчии дуюми финали ин вазн маълум аст. аз қисмати болоии тақвим ва сеткаи мусобиқа сахӣ дод аст. аз қисмати поёнӣ бошад нурмуҳаммад нурматов ғалаба ба даст меорад. ғалабаи боварибахш ва ҳамин тариқ ӯ дар финал имрӯз рақобат хоҳад кард барои ба даст овардани медали тилло. рақобати дуюм дар вазни то 68 килограмм. алиҷон тоиров аз кунҷи сурх муқобили соҳибназари пулод аз кунҷи кабут. бисёр зарбаи олӣ аз ҷониби алиҷон. алиҷон тоиров рақобати қаблии худро бохта буд ба комрон давлатов.
замон доварон байни ҳам машварат доранд. алам ҷо зарбаи хуб расонда шуд ва албатта ки имтиёз дода мешавад ба варзишгар аз кунҷи кабуд. бисёр қувозмои вазнин барои ҳардуи варзишгарон аст. барои аз хат баровардани рақиб албатта имтиёз дода мешавад ба соҳибназари Пулод. варзишгар аз дастаи Кулоб аст. ҳамин ҷо зарба бошад бо по ба сар расонда тавонист Алиҷон Тоиров. дар вазъияти хело мушкил буд дифоъ карда зарбаро расон, ки қадам ба ақиб гузошт, зарбаи худро омода кард. Олиҷаноб хотирасо бошем тамошобини азиз ки дар ин вазн рақобатҳо бо системаи даврӣ баргузор мегарданд, яъне ки се варзишгар байни ҳам қувозмоӣ мекунанд ва нафаре ки ду ғалаба ба даст меорад албатта варзишгари муваффақи ин вазн дониста мешавад. аз ҳамин вохӯрӣ вобастагӣ дорад ки ки зинаи дуюмро ишғол мекард фикр мекунам, зеро ки Комрон Давлатов бо эҳтимоли зиёд медали тиллоро ба даст меорад, аммо ки зинаи дуюм инаш суоли номаълум аст. рақобат воқеан ҳам баробар ҷараён дорад. раунди дуюм. гарчанки зарбаҳои сахт назарда истодаст Алиҷон Тоиров, аммо имтиёзовар ҳастанд онҳо дар ришаи теквандомете. қувваи зарба чандон муҳимияти калона дорад, бештар аз он муҳим аст дақиқияти зарбаҳо. ҳарду варзишгарон эҳтиёткорона ҳаракат карда истоданд. чун ба назар мерасад ки хаста гардид соҳибназар. анҷо бошад ду хол барои зарба бо по ба тани рақиб дода мешавад ба Алиҷон. имтиёзовар аст ин зарбаёна? На, расиш набуд. ва ҳамин тариқ Алиҷон Тоиров дар як рақобати бисёр мушкил тавонист ки пирӯз бигардад пас аз бохт дар рақобати қаблӣ аз дасти Комрон Давлатов. ин дафъа муваффақ мегардад. албатта натиҷаи хуб аст. боз як рақобати дигар хоҳад буд дар ҳамин вазн миёни Комрон Давлатов ва соҳибназари Пулод. аҷиб мегардад агар
соҳибназари Пулот бар Комрон Давлатов ғалаба кунад. Дар ҳоле ки албатта бартарии калон хоҳад дошт Комрон Давлатов аз ҳисоби таҷриба ва маҳорати худ. Пас агар соҳибназар ғолиб гардад, пас ҳар се варзишгарон дар ихтиёри худ яктои ғалаба ва яктои бохт хоҳанд дошт. тамошобинони азизу арҷманд, акнун вазни гаронтар аст рақобатҳояш. вазни то 73 килограмм. Али Хоҷамуродов аз кунҷи кабуд муқобили Ҷаҳонгир Абдуллоев аз кунҷи сурх. бисёр фаъолтар шурӯъ кард рақобатро Ҷаҳонгир Абдуллоев. аллакай 7 имтиёзро касб кард. гарчанд аз наздик ҳарду варзишгарон фаъолнокӣ ва зарбаҳои сершуморо анҷом медиҳанд, мудаққиқият ҳоло нест, барои ҳам имтиёз дода намешавад. маҳорати Ҷаҳонгир Абдуллоев баландтар аст. аллакай чизеро эҳсос кардан мумкин аст аз тарафи раунди аввал ки онро ба фоидаи худ ба анҷом расонид Ҷаҳонгир Абдуллоев, варзишгар аз кунҷи сурх. раунди дуюми рақобати Али Хоҷамуродов ва Ҷаҳонгир Абдуллоев. хотиррасо мешавад ки дар раунди аввал муваффақтар Ҷаҳонгир Абдуллоев буд. мансубаҳо зиёд ҳастанд, аммо ҳоло ҳам ягон зарбаи имтиёзовар анҷом доданд варзишгарон.
новоздовар маҷбур мешавад ки рақобатро манъ кунад. мураббӣ ба ислоҳ челленҷ талаб кард, яъне аз нав санҷиши ҳолати қаблӣ ки дар натиҷаи зарбаи ҷаҳонгир имтиёз ба шогирдаш дода нашуд. албатта доварон ин ҳолатро аз нав санҷиш карда воқеан ба хулоса омаданд ки 3 имтиёз ҳаст. раунди дуюм ҳам хотима меёбад. дар ҳар дуи раундҳо маъз ҷаҳонгир абдуллоев муваффақ мегардад. воқеан ҳам ҳунарнамояш хуб буд. умуман ба саррасемагӣ роҳ намедод. ҳар як ҳаракати минбаъдаш зиёд фикр карда ба нишон гирифта зарбаҳои худро иҷро мекард. тамошобини азиз, охирин рақобат дар вазни то 68 килограмм, чуне ки қайд кардем, дар ин вазн рақобатҳо бо системаи даврӣ баргузор мегарданд. Комрон Давлатов аз дастаи Душанбе 1 муқобили соҳибназари Пулод. аз кунҷи сурх инҷо магар иштибоҳ нашудааст, чунки соҳибназари Пулод ба гумонам ки танпӯш ва кӯлоҳи кабуд дорад, магар на? соҳибназари Пулод дар рақобати гузаштааш аз дасти Алиҷон Тоиров шикаст хӯрд. Алиҷон Тоиров бошад аз дасти Комрон Давлатов дар рақобати аввали ин вазн ноком гардида буд.
раунди дуюм шурӯъ мешавад. рақобати давлатов комрон ва соҳибназари пулот. челленҷи навбатӣ аз ҷониби мураббӣ барои он ки зарбаи шогирдаш имтиёзи зарурӣ гузошта нашуд, санҷиш муайян кард ки албатта ёдоварон хато накарданд ва система низ ба иштибоҳ роҳ надодааст. онҷо имтиёз набуд. аммо дарҳол дар ҳуҷуми навбатӣ соҳибназари пулот се имтиёз ба даст меорад бо зарбаи бо пӯ ба сар. рости ман як чизро нафаҳмидам. нишонда мешавад ки соҳибназари пулот ғалаба кардааст, аммо варзишгаре ки хурсандӣ карда истодааст ин комрон давлатов аст. тамошобини азиз, варзишгар аз дастаи душанбе. албатта айни замон кӯшиш мекунем ки як бори дигар мо тафтиш кунем ҳамин қазия ё ҳолатро. дар лавҳаи электроние ки албатта дар ҳамон як кунҷи махсус гузошта мешавад, варзишгар аз кунҷи сурх соҳибназари пулот нишонда шуд, дар ҳоле ки бо танпӯшҳои сурх комрон давлатов буд. хулас дониста бошед ки комрон давлатов ғалаба кард. имрӯз бошад нахустин рақобат дар вазни ҷамъи 73 килограмм баргузор мегардад. аврангзеб фозилов аз кунҷи кабуд намоянда аз дастаи вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон ва аз кунҷи сурх бошад сайдакбари зикрмат аз дастаи хатлон 2. дар ин вазн албатта 6 варзишгар аст ва инчунин рақобатҳои даврӣ баргузор мегарданд.
бартари хелам калон дорад варзишгар аст вилояти мухталиф кӯҳистони бадахшон 11 имтиёз ва зарбаҳои имтиёзҳои худро албатта на танҳо бо зарба ба тан балки ба сар ба даст меорад. раунди дуюм ва аврангзеб фозилов дар раунди аввал муваффақ гардид, чун ба назар мерасад ки дар раунди дуюм ҳам метавонад бармаҳал рақобатро ба анҷом расонад. Саидакбари Зикрмат чандон ҳунарнамояш хуб нест, мушкилӣ дорад дар иҷроиши зарбаҳо бо сар, ба сари рақиб дар назар дорад манзарат бо по. غالب این رقابت аллакай маълум аст, ҷои шубҳааш ҳам нест ки аврангзеб фозилов осон ғалаба кард бар Саидакбари Зикрмат ва дар рақобати навбатии худ аврангзеб фозилов муқобили Мирзоев Саидмахсум озмоӣ мекунад. инак рақобати финалии вазни то 45 килограмм миёни наврасон дар чемпионати тоҷикистони ва теквандо ВТ Сахидоди Бобомурод муқобили Нурмуҳаммад Нурматов. Сахидод бо зарбаи хелом сахт ва барқосои худ соҳиби панҷхол мегардад. довар маҷбур мешавад ки накдаун ҳисоб кунад ба Нурмуҳаммад Нурматов. инчунин барои ҷолибияти зарба ду холи дигар зам карда мешавад ба Сахидоди Бобомурод, варзишгар аз шаҳрноҳиҳои тобаи марказ. бартари Сахидод калонтар мешавад. 12-0, 14-0 инҷо зарбаҳо пайҳам ҳастанд. бояд ки имтиёзҳои дигар ҳам зам карда шаванд. дар ҷаи иштоб хурда зарба мезанад Сахидод ва барои хавфнокӣ амалкард як имтиёз дода мешавад ба Нурмуҳаммад Нурматов.
агар ҳамон ягона холи худро Нурмуҳаммад Нурматов ба даст намеовард, пас раунди аввал барвақттар ва бармаҳал ба анҷом мерасид. як ҳисоби калонтарини имрӯза аст. муваффақ мегардад дар раунди нахуст Сахидод. раунди дуюм дар оғоз низ бо зарбаҳо ба тани рақиб. давонист ки пайҳам чорхо ба даст биёрад. топ хӯрда зарба зад инҷо. Сахидод бояд ки имтиёз шавад, на? каме пастар аз бадан зарба расонд варҷигар аз шаҳрноҳии тобаи марказ Сахидоди Бобомурод ки мамнӯъ аз чунин зарба, барои ҳамин хол ба Нурмуҳаммад Нурматов дода шуд. пас аз ишораи довар зарба мезанад Нурмуҳаммад, барои ҳамин ҳам имтиёз дода шуд ба Сахидод. ой инҷо зарба 3 имтиёз аст 100%. маълум аст ки Сахидод ғолиби ин вазн мегардад. инҷо бояд ҳатман як зарбаи дигар, ду зарбаи дигар, ду холи дигар дода шавад барои ҳамин зарба. ва тамом. дар раунди дуюм низ бо барор ҳунарнамоӣ кард Сахидоди Бобомурод, намоянда аз дастаи шаҳрноҳии тобаи марказ, ва ҳамин тариқ бар ҳамаи рақибони худ дар ҳамин вазни то 45 килограмм ин варзишгар ғолиб омад. рақобати навбатӣ дар вазни ҷамъи 73 килограмм бо эҳтимоли зиёд баргузор намегардад. Мирзоев Саидмахсум аз дастаи вилояти мухтори Кӯҳистои Бадахшон мебоист муқобили Саидакбари Зикрмат дар майдони рақобат бигардад, аммо Саидакбари Зикрмат ҳозир нашуд ва ҳамин тариқ бе қувозмоӣ ғолиб мегардад Саидмахсум. худи Саидакбари Зикрмат қаблан бо Аврангзеб Фозилов мубориза бурда буд, бо ҳисоби калон дар ду раунд мағлуб гардид. барои ҳамин эҳтимоли зиёд тасмим гирифт ки чун дид ки шонс надорад, дигар ба майдон ворид нагардад. аз сабабе ки Саидакбари Зикрмат ба рақобат муқобили Мирзоев Саидмахсум ҳозир нагардид, ба таври автоматик ғалаба дода шуд ба Мирзоев Саидмахсум. акнун бошад. хуб,
мирзоев саидмахсум муқобили аврангзеб фозилов қува меозмояд. ин рақобати охирин хоҳад буд дар вазни ҷамъи 73 килограмм миёни наврасон. ҳарду ҳам намояндагони дастаи вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ҳастанд. аммо аврангзеб дар рӯйхат ҳамчун варзишгар аз вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон қайд шудааст. дар лавҳаи ё худ ҳамон монитори махсус бошад, аврангзеб аз душанбе як қайд шудааст. барои ҳамин моро бубахшед ки мо дақиқ гуфта наметавонем баъзе аз маълумотҳоро роҷеъ ба калом дастаро муаррифӣ мекард варзишгар ё дигар ҷузъиётҳоро, чун аз ҷониби масъулин ҳамин гуна хатогиҳо зиёд мутаассифона дар рафти мусобиқа роҳ дода мешавад. ой зарбаи хело сахт накдаун бояд ҳисоб карда шавад ба Саидмахсум Мирзоев. сари худро аз ҳад паст фаровард, хам кард. умуман дар на танҳо риштаи теквандо, балки дар тамоми намуди варзишҳои муҳорибавӣ ки иҷозати зарба задан бо поасаро хам кардан мумкин нест. имконияти осонтар зарба заданро ба рақиб медиҳад варзишгар дар чунин ҳолат. зарбаи худро омода мекунад аврангзеб Фозилов. бо даст ба рӯи аврангзеб зарба мезанад Саидмахсум. дар теквандо вете мамнӯъ аст чунин зарба. яъне ки бо по задан мумкин аст, аммо бо даст на. ҷаиш карда зарба мезанад аврангзеб, аммо зарбаш дақиқ нарасид ба кӯлоҳи рақиб. раунди аввал ба фоидаи аврангзеб Фозилов ба анҷом мерасад. аланҷо зарбаи хатарнок буд, хело сахт расид ба рӯи Саидмахсум. хушбахтона сари вақт каме худро ақиб кард, барои ҳамин ҳам 100% по сахт нарасид ба рӯи ӯ. вагарна шояд ки мо шоҳиди нахустин нокаут дар ин рӯзи рақобатҳо мегардидем. пай ҳам зарбаҳои хуб иҷро менамояд аврангзеб, аммо ҳисоби зарба ба сар расондан Саидмахсум истеҳол ба даст меорад. дар раунди дуюм ҷараён каме тағйир меёбад.
аз наздик аз фосилаи бисёр кӯтоҳ кӯшиш кард ки зарбаи худро омода созад ва ҷаишкара зарба замад, аммо довар манъ кард рақобатро, варзишгаронро аз якдигар дур намуду. бо силсила зарбаҳояш пайҳам Аврангзеб кӯшиш дорад ки таносубро барқарор созад дар раунди дуввум. ой по ба по задан варзишгарон, бисёр зарбаи дарднок аст. ҳолати нофорам барои ҳардуи варзишгарон. рақобат мушкил гашт дар раунди дуюм барои ҳардуи варзишгарон. барои беиҷозати довар ҳуҷум кардан имтиёз дода мешавад ба Саид Махсум, яъне муҷозот ба Аврангзеб аст. дар ҳамин вазъият шояд ки боз муҷозот бигирад Аврангзеб, ҳамин тавр ҳам мешавад. ҷаиши мамнӯъ. зарбаш ба қайд гирифта шуд Аврангзебро. ҳисоббаровар шуд 8-8, аммо як хол барахи буда мешавад. дар ин замон бартарӣ дорад акнун Саид Махсум. талаб дорад мураббии Аврангзеб ки ва ҳамчунин талабот аз ҷониби тақозои санҷишован аз ҷониби мураббии Саид Махсум низ ҳаст, ба хотире ки онҷо вақте ҷаиш карду Аврангзебро ҳаракати мамнӯъ ба қайд гирифтанду ба Саид Махсум имтиёз доданд, мураббии Аврангзеб шикоят кард ки онҷо ҳаракати мамнӯъ набуд. ҳамзамон мураббии Саид Махсум фикри дигар дорад. доварон ҳама ҷамъ омада машварат карданд. ҳоло ҳам машварат давом дорад. ба хулоса ягона ҳоло ҳам омада натавонистанд ва акнун қарори ниҳоӣ бароварда мешавад. зарбае ки онҷо нофаҳмод ки се имтиёз дода шуд, он бекор гардид ва силсила ҳуҷум аз ҷониби Аврангзеб. Фозил фаҳмоин наҷот намедиҳад ӯро аз бохт дар раунди дуввум. ҳамин тариқ ин нахустин қувозмоҳӣ аст дар рӯзи дуюми чемпионати Тоҷикистон ба теквондо ки расо 3 раунд давом мекунад.
раунди сеюм ва ҳалкунанда. мураббӣ Саидмахсум Мирзоев талаб дорад ки як ҳолат аз нав санҷиш карда шавад. Бо зарбаи по ба сар расондааст Саидмахсум, ишора менамояд мураббӣ. на дар инҳо балки дар вазъияти дигар инҷо талаб шуд. бале тақозои мураббӣ Саидмахсум Мирзоев аз дастаи видояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон қонеъ гардонида мешавад, чун воқеан расиш ба сар будааст. аммо ҳамзамон барои ҳаракатҳои мамнӯъ ва муҷозот ба ҳар варзигарон як имтиёз дода шуд, яъне ки барои муҷозоти як нафар ба варзигар дигар имтиёз дода мешавад. бо силсила кор карда истодааст Аврангзеб Фозилов. зарбааш расидааст ба тани рақиб Саидмахсум Мирзоевро. яке аз ҷолибтарин ва асостарин рақобатҳои имрӯз аст. албатта имтиёз акнун ба Аврангзеб. бода зарбаи хело сахт мезанад Аврангзеб. имтиёз ишора менамояд довари канорӣ ки бояд ба Аврангзеб дода шавад барои зарба бода аст. як хол дода шуд, бале 5-6. ёмак як зарба маро метавонад ки ҳал кунад. боз бодаст ҳамларо шурӯъ менамояд Аврангзеб. Саидмахсум Мирзоев дифоъ карда истодааст айни замон. инҷо боз по ба сар зарба мезанад Аврангзеб. пешсаф мегардад акнун Фозилов, варзишгар аз кунҷи Кабуд. сербаҳс аст ин рақобат. نه قانع نگردید طلباتی و تقاضای مربی ورزشکار از کنجی کبود.
6 дона дигар мондааст, аммо баҳсҳо ҳоло ҳам давом доранд. 9-7 пешнаф аст Аврангзеб. ва ҳамин тариқ Аврангзеб Фозилов бо тафовути ҳамагӣ 2 хо ва бартарии андак тавонист ки ғалаба ба даст биёрад бар Саидмахсум Мирзоев, варзишгар аз вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон. албатта аламовар аст барои Саидмахсум бохт кардан дар чунин вазъият. барамин ҳам хашмгин тарки майдон мекунаду тамошобини азиз, пас аз рақобатҳои бонувон рақобатҳои бонувони наврас, бонувони калонсолон оғоз гардид. Акнун дар ҳамин майдони якум маъз рақобат дар вазни то 46 килограмм баргузор мегардад. намояндаи дастаи вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон Манижа муқобили варзишгарбону аз дастаи Хатлон Мафтуна хотиррасон мешаванд ки вазни то 40 килограмм аст.
рақобат нисбатан баробар аст. дар пеш байни калонсолон рақобатҳо миёни бонувон дар вазнҳои 53, 57, 62, 67 ҷамъи 73 ва 73 килограмм баргузор мегардад. раунди аввалро бо бартари ба анҷом расонид манижа раунди аввалро мегираду ва акнун дар раунди дуввум низ ӯро мебояд баромад ва ҳунарнамоиашро хуб идома бидиҳад, то ки тавонад ки бармаҳал, яъне пеш аз муҳлат ғалабаро соҳиб шавад. мураббиаш нишон додааст ки ҳамчунин кор кардан имконпазир аст. бо даст на танҳо такя ба зарбаҳо бо по кардан зарур аст. вақте ки ба таври силсилавӣ кор мекард манижат варзишгар боназ аз дастаи вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон, мафтура намоянда аз дастаи хатлон то боварда наметавонад, маҷбур мешавад ки зиёд ақиб ҳаракат кунад ва зимни ақибнишинӣ дифои хуб карда наметавонад ва ҳамин тариқ зарбаҳоро пайҳам сар медиҳад. аллакай ҳисоб 4-0 аст дар раунди дуввум. бисёр осон варзишгарбоно аз вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон тавонист ки ғалаба ба даст биёрад дар рақобати аввалини худ дар рӯзи дуюми мусобиқоти чемпионати ҷумҳуриявӣ ва теквандо вт. бояд қайд кард ки аз миёни варзишгарони муваффақ ва беҳтарини иштирокчиёни чемпионати ҷумҳуриявӣ ҳайати мунтахаби ҷумҳурии тоҷикистон оид ба ин риштаи варзиши олимпӣ таъсис дода мешавад барои иштирок дар мусобиқаҳои байналмилалии оянда. хуб, акнун дӯстон набарди навбатӣ дар вазни то 49 килограмм гулдухтарон аз шаҳри душанбе ва вилояти хатлонро ба ҳам меорад. варзишгари бо муҳофизи кабуд ва инчунин кӯлоҳи кабуд қосимова суман аз шаҳри душанбе ва ниҳолби маҳмудова аз дастаи хатлон ду рӯи майдон баромаданд ва инҷо акнун марҳилаи санҷиширо ба хубӣ анҷом доданд. ин лаҳза рақобати ин ду гулдухтари тайквандочиро хоҳем дид.
خب اکنون رقابت شروع شد و در حال سومن با پیش گذشت. یک مجازات میگیرد نیهولبی و به همین ترتیب یک خل نصیب سومن می شود. حالا شتاب نمی کنند بانوان و یک ضربه میزنند و یک کم نشان میگیرند و یک دیگر رو تا جای هم می آموزند. حالا چون اولی رقابت است. خب ضربه های دالیوچگی و یا مستقیما از پای پشت ضربه زدن از سوی هر دو ورزشکار اینجا نمایش داده می شود. حالا دیگر ضربه ها رو ما بجز این ضربه ها نمی بینیم. همونو سومن قاسیمова پیش صف است و این حمله با دست هم ارزیابی باید میشد، ولی وزن خود رو باید داشته باشد ضربه و باید که با محافظ و پروتکتور حس شود. نیهولبی محمود و کمفعالتر است نسبت به رقیب و با همون حساب سومن قاسیمова یک قدم به پیش گذاشت. اکنون در راوند دوم هم اگر سومن فعالی را از دست ندهد و همین گونه پیشتاز باشد میتواند غلبه برمحل رو نصیب خود گرداند. نوارهای تکراری رو مشاهده میکنیم از سوی همکارانی ما. همون لحظه هایی که گویم که با خل تبدیل یافتند، همون ضربه های گویم هدفرسی قاسیمova از شهر دوشنبه. اکنون ببینیم که راوند دوم چگونه جریان میگیرد، چون یک راوند پس سر شد و تکواندوچیان همدیگر رو خوب آموختند. باید که در راوند دوم کار شکل دیگر بگیرد. سومن همگی با ضربه های همون دالیوچگی گفتم و مستقیما ضربه زدن گویم که موفق می شود و میان این دو بانو ما ضربه های گویم توبیشناک و یا دیگر نوع ها و اصول ها رو ندیده. راوند دوم هم با حسابی گویم که مینیمالی با نفع سومن قاسیمova. این ضربه که مستقیما راست بر روی رقیب زد سه خل ارزیابی گردید و همین طور تفاوت رو دیگر میکند و خلهایش رو نیز به 7 میرساند. 10 ثانیه دیگر مانده است و سومن میتواند که غالبیت خود را تجلیل کند در این مرحله وزن تا 49 کیلوگرم. تمام. با همین ترتیب سومن قاسیمova راه گرفت به مرحله بعدی و برای رقیب او کار در همین زینه به اتمام رسید. نوارهای تکراری رو میبینیم در راوند دوم.
дуруд ба ҳаводорони ирони қадр, мухлисон, тамошобинон. ин риштаи таеквондо ВТ аст. Чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба таеквондо ВТ дар маҷмӯаи варзишиёбӣ қасри теннис баргузор гардида истодааст, ки имрӯз ба саҳми шумо тамошобинони азиз рақобати бисёр ҷолиб миёни бонувон ва мардон, ки дар чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба таеквондо гузашта истодааст, пешниҳод менамоем. гузориши шумо аз маҷмӯаи варзиши обӣ қасри теннис аст. инҷо мо низ ҳамроҳи шумо тамошо дорем ва рақобати сараввал миёни бонувон оғоз гардид. дар вазни 49 килограмм мағзуна ва сайёра рақобат мекунанд. сӯрни зарбаи олӣ аз ҷониби сайёра пироҳани кабуд дошта бо пои рост аз самти канор зарба зад ва ин ҳолати клинч аст. раунди аввал аст меҳмони азиз дар таеквондо ВТ. дар ин риштаи варзиш 3 раунд аст. агар варзишгаре ки дар раунди аввал бартариро ба даст биёрад ва дар раунди дуюм низ бартариро ба даст биёрад, ӯ метавонад бе рақобати раунди сеюм, яъне пирӯзиро дар раунди умумӣ ба даст биёрад. инҷо боз бинед бо пои чап чаги, юб чаги ва аб чаги аз самти канор зарба задан варзишгарон. сайёра бо пироҳани кабут аст. мафтуна бинед бо пироҳани сурх бо пои чап чаги аз канори рӯй зарба зад. пойҳояш дароз аст. мафтуна сайёра низ қомати пасттар дорад. ҳисоб 3-0 аст. бинед зуд ҳисоб тағйир ёфт. хуб, чаги инҷо хост зарба бизанад, аммо бинед як хол ҳисоб кард дувари марказӣ ва бонувон инҷо сайёра ва мафтуна зуд зарба мезананд. ёдовар мешаванд, ки ин вазни 49 килограмм аст. таеквондо ВТ миёни бонувон рақобат идома дорад. ҳамчунин раунди аввал ба анҷом расид. тахминан 35 сония дигар, яъне барои таваққуф боқӣ мондааст ва баъдан раунди дуюм оғоз мегардад. ҳисоб дар раунди аввал 3-1. албатта пироҳани сурх доштааст ин хонум. фтуна бо пои чап бинед аз самти канор дар лаҳзаҳои такрор чаги аз канори рӯй зарба зад ва ҳолати клинч аз ҳолати клинч низ тавонист раҳо биёрад. акнун дувари марказӣ варзишгаронро ба маркази майдон даъват мекунад, чун раунди дуюм оғоз мегардад. раунди дуюм ин вазни 49 килограмм аст, ки бонувон сабқат мекунад. чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба таеквондо ВТ миёни бонувон ва мардон. раунди дуюм низ бисёр бинед аз маркази майдон оғоз гардид ва мафтунае ки пойҳои дароз дорад, пироҳани сур дошта хонум манзури ман ба ин ҳамин боно равона карда шудааст, чун аз ҳисоби пойҳои дароз бинед зуд зарба мезанад. сайёра низ дар канор нест, суръати бисёр тез дорад, аммо пойҳояш ки каме калта ҳаст, аз ҳамин хотир яъне кӯтоҳтар аст, аз ҳамин хотир хуб зарбаҳояш ба ҳадаф яъне намерасад. бинед мекунед азиз, бо пои чап аз масофаи наздик чаги аз самти канори рӯй зарба зад ва 3 холро ба даст овард. ҳисобро 4-2 намуд. асан ҳисоб 2-1 буд дар оғози раунди дуюм ва бинед билохира ҳисоб 4-2 гардид. ҳоло раунди дуюм идома дорад ва ин сонияҳои ба шумор боқӣ монданд. 35 сония тақрибан боқӣ мондааст барои анҷоми раунди дуюм. дар раунди аввал бо ҳисоби 3-1 мафтуна пешсаф буд ва дар раунди дуюм бошад сайёра бо ҳисоби 4-2 пешсаф аст. ҳоло ҳам идома дорад раунди дуюм. ягони азиз бинед бештар чаги ёдовар мешаванд, ягони азиз дар таеквондо ВТ бо даст низ зарба мезананд ва гоҳ дер ин ҳолат рух медиҳад, яъне ба рӯй бо даст зарба задан қатъиян ман аст, яъне танҳо ба ҳамун муҳофизатчии бадане ки дар бадани онҳо қарор дорад бо даст зуд ва бо қувват
устувор зарба мезананд ва дар оинаи нилгуне ки намоён аст онҷо зуд холгузорӣ карда мешавад. албатта ҳисоб мусовӣ гардид 1-1. дар раунди аввал пирвани ҳисор дошта пешсаф буд Мафтуна ва дар раунди дуюм Сайюра. бинед ман ҳамон зарбае ки аз канори рӯи чаги анамин зарба дар ҳолати такрорӣ нишон додан ва мо бо пӯи чап хӯрю чаги нерю чаги ва кам ба назар мерасад зарбаҳо. бо мураббиёнашон машварат мекунанд, чун охирон раунди сеюм моро интизор аст, раунди ҳалкунанда миёни варзишгарон бонувон. албатта оғози раунди сеюм, чун ҳисоб мусовӣ буд, 1 дақиқа 30 сония барои раунди сеюм ҷудо карда шудааст. албатта Мафтуна инҷо пешсафӣ мекунад, бинед фишор меоварад бо пӯи чап бештар. нерю чаги, мазарат мехоҳам, нерю чаги ин зарба аз болои сар аст, вақти варзишгар аз самти паҳлӯ ва аз болои сар зарба мезанад, нерю чаги ҳисобидан. инҷо Сайюра бинед бо 3 холи дигар ба даст овард, ҳисоб 3-3 мусовӣ гардид. 1 дақиқаи дигар боқӣ мондааст ва 1 холи дигар ба хотири фирор кардан аз майдон бугуҳӣ дод ва 1 хол ба Сайюра тақдим гардид. бирӯҳани кабуд дошта, бинед ин бону, ин духтар бисёр бонуи ғайёр чолок аст, новбаста аз оне ки қомати паст дорад, пӯйҳои кӯтоҳ дорад, аммо фаъол аст. пешсаф аз 5x5 гардид. боз бо пӯи рост чаги аз самти канор, апчаги ва юбчаги. апчаги яъне зарбаи мустақим, юбчаги аз канор зарба задан. ҳисобида мешаванд ин номгӯи зарбаҳо. бисёр фаъол ҳастанд ҳар ду варзишгар. бинед акнун 30 сония дигар боқӣ мондааст. онҳо бояд бештар зуд зарба бизананд ва зарбаҳои дақиқ ҳадафрас бошад, то ки хол ба даст биёранду дар раунди охир сеюм ғалабаро ба даст биёранд. яке аз ин варзишгарон бонувон бо пӯи рост апчаги аз канор бо зарба зад. боз як зарбаи дигар, 10 сония дигар мебонӣ азиз боқӣ мондааст. рақобати ду бону духтарон дар вазни 49 килограмм. 2 сонияи дигар ва бо ҳамин тамом раунди сеюм низ ба анҷом расид. акнун мебинем албатта инҷо бо талош ва кӯшишҳои бисёр назарраси Сайюра, аммо мутаассифона натавонист пирӯз бигардад бо он заҳмате ки бо он талоше ки дар раунди якум ва дуюм кард. ҳарифаш Мафтуна бошад пирӯз гардид. аҳсан мехонем. он ҳамин зарбаҳои чаги, нерю чаги, апчаги, юбчаги аз канор, зарбаҳои ҳадафрас, зарбаҳое ки дар ин навъи варзиш теквандо ВТ бинед бештар бо пӯй ба бадан ва ба сар ки зада мешаванд. дар иҷрои ин варзишгарон яъне бисёр устуворона зарбаҳо зада шуданд. ва акнун мунтазири ҷуфти навбатӣ мешавем. мунтазири вазни навбатӣ ва бонувон боз ба майдон ворид мегарданд. варзишгарон омодагӣ мебинанд барои баромадан ба майдон. дуворони кунҷӣ низ омода ҳастанд. албатта ҳар ду варзишгар омодаи ворид шудан ба маркази майдон ҳастанд. якеш бо пирӯҳани сурх ва дигараш бо пирӯҳани кабуд. ва пеш аз оне ки сабқат шурӯъ гардад, онҳо кӯлоҳ ва ҳифозатчии бадане ки дар тани худ доранд санҷиш мегузаронанд. албатта ин ҷуфти навбатӣ боз дар вазни 49 килограмм аст. бинагони азиз
ардвашгар бонувон аллакай шурӯъ кардан. Раунди аввал шурӯъ гардид ва дастпӯши бонуи пироҳани сурх дошта Азиза каме кушода шуд ва зуд ҷобаҷо кардан ва рақобат идома дорад. ҳолати клинч аст. ҳисоб 3-0. бинед зуд Азиза ҳисобро тағйир дод. бонуи пироҳани сурх дошта буланд вазни 49 килограмм аст. раунди аввал идома дорад. бо пӯи чап инҷо нерӯ чаги Асканор корё чаги албатта инҷо Азиза низ фаъол аст. бинед ҳоло ҳам нерё чаги инҷо бо пӯи рост хос аз болои сар зарба бизанад. аммо Нодира инҷо фикр мекунам аз мавқеи дифоъ рақобат карда истодааст. Нодира инҷо бо пӯи чап ап чаги ва юб чаги инҷо Асканор бо зарба мезанад. нерё чаги аз болои сар, аммо на нерё чаги ба ҳадаф намерасад. ҳоло ҳам ҳисоб 3-0 аст. Азиза бо як зарбаи чаги Асканори рӯи задааш тавонист ҳисобро 3-0 ва албатта ҳисоб 3-1 гардид. як зарбаи дасти Нодира як холро ба даст овард бо пӯи рост. ва раунди аввал бо ҳамин ба охир расид бо ҳисоби албатта 3-1, яъне ҳисоби 1-0. Азиза пешсаф аст дар раунди аввал ва 30 сония дигар тахминан боқӣ мондааст барои оғози раунди дуюм. ёдовар мешавам боз бинагони азиз ки ин чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба тейквондо ВТ аст. ёни бонувон, наварасону ҷавонон, мардон гузашта истодааст ва дастаҳои яккачини кишварамон ки аз ҳар манотиқи кишвар ташриф овардаанд, аз вилояти Хатлон, аз вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон, вилояти Суғд, яъне худи шаҳри Душанбе. яъне ин боз новаста аз оне ки рақобатҳои масалан як ба як доир мегарданд, бо рақобатҳои даставӣ низ баргузор мегарданд. албатта инҷо бинед нерю чаги аз самти боло зарба зад ва зарбаи охирони чаге ки Асканори аз банди миён зарба зад. инҷо Нодира бисёр қавӣ ва сахт буд. инҷо боз бо пӯи чап хост Асканори рӯи зарба бизанад чаги ва аммо довари марказӣ садин роҳ шуд. боз дастпӯшҳои Азиза хубро халал мерасонанд, зуд кушода мешаванд. ҳисоб 3-0 аст акнун бинагони азиз. ҳисоб 3-0 аст ва бинед боз ду чаги ба бадан зарба зад бо пӯи рост Нодира ва ду холи дигар. бинед боз 3 холи дигар. албатта бо пӯи чап унҷо нерё чаги аз болои сар. бинед боз 3 холи дигар, як холи дигар, ду холи дигар чаги Асканор ва 13-1. албатта бинагони азиз инҷо бо ҳисоби калон, бо ҳисоби 14-1, ҳисоб 14-1 гардид. аз ҳамин хотир зуд нигоҳ доштанд ва интизори раунди сеюм мешавем, чун дар ду раунд, раунди якум ва дуюм мусовӣ аст рақобати ин бонувон дар вазни 49 килограмм. Нодира ва Азиза бо пироҳани сурх, Нодира бошад бо пироҳани кабуд рақобат мекунанд. акнун инҷо Нодира ба маркази майдон аввалин шуда ҳозир гардид. Азиза бошад у низ каме мондагӣ мебинад ва бояд ба майдон ворид гарданд. ва як раунди дигар мегони азиз боқӣ мемонад ва бо ҳамин мо бояд ғолибро дар ин дидор муайян намоем. ҳар ду варзишгар қавӣ ҳастанд, ҳар ду варзишгар фаъол ҳастанд. бинед зуд зарба мезананд. Асканор инҷо чаги боз аз канори
Оҳо, Нерио Чаги аз болои сар бо пӯи рост инҷо Нодира зарба зад ва ҳисобро боз 3-0 намуд. Як Нерио Чаги дигар Юб Чаги, Аб Чаги аз канор бо зарба мезанад Нодира ва инҷо интизор мешавем. Чаги боз бо пӯи рост ҷаҳиш кунон зарба мезанад бо пӯи чап. Аб Чаги зарбаи мустақим бо пӯй, яъне ба бадан аст. Яъне Нерио Чаги ва боз Чаги ба канори рӯй ва аз болои сар зарба задан аст ки Нодира бисёр олӣ ин зарбаҳоро иҷро мекунад. Нобоса аз оне ки бинед қоматаш каме пасттар аст аз рақибаш. Инҷо Азиза акнун фикр мекунам дигар намехоҳад идома бидиҳад. Гулоашро низ аз сараш баровард ва аҳсан мехонем ба ҳарду ин бону ба хусусан ба ҳамин хономи бонуи пироҳани кабуд дошта Нодира бисёр нерӯмандона чобуку чолокона рақобат кард. лаҳзаҳои такрори ин диддор. акнун бинандагони азиз сабқат миёни мардон яъне писарон оғоз мегардад. Сабқат миёни писарон оғоз мегардад ва дар майдон Исроил аз шаҳру ноҳияи тобии ҷумҳурӣ бо пироҳани кабуд ва Солеҳ бошад аз вилояти Хатлон. вилояти Хатлонро намояндагӣ мекунад ва бинед пеш аз оғози рақобат варзишгарон акнун сарпӯш кӯлоҳ ва муҳофизатчии бадане ки дар бадани онҳо қарор дорад аз санҷиш мегузаронанд. албатта бо пойҳои худ то 3 зарба онҳо иҷро мекунанд, яъне зарба мезананд то ки ҳамон асбобчаи варзишие ки яъне ба истилоҳ дачке ки масалан дар кӯлоҳ ва муҳофизатчии бадан қарор доранд, яъне фаъол аст ё не. аз ҳамин хотир албатта фаъол аст. он асбобчае ки холҳоро зуд яъне ба экран нишон медиҳад, дар экран ба мо пешниҳод мекунанд зуд холҳоро. ҳисоб 3-1 гардид. мегӯни азиз акнун Исроил пешсаф аст, вазни 63 килограмм аст. албатта вазни 63 килограмм аст миёни писарон. 6-1 ва довари марказиро мебинем, чун инҷо албатта як хол ба варзишгари пироҳани сурх Солеҳ дод. бо пӯи чап инҷо Чаги зарба мезанад ва бо пӯи рост хост ки Нерио Чаги аз самти боло аҳсан инҷо Исроил зуд мавқеашро бинед чӣ гуна иваз мекунад. гоҳ Солеҳ фикр мекунам ба истилоҳ ушила гери яъне бо пӯи соқи пӯи чап бо як гардиши зебо зарба задан аст. аммо мураббии марказӣ ба ҳисоб нагирифт, шояд зарба қавӣ набуд. акнун ҳисоб 6-5 гардид. каме таваққуф, чун албатта бале мураббии варзишгари пироҳани кабуд Исроил корти кабудро пешниҳод намуд барои як маротиба зарбаро яъне бо диққат дар навори такрорӣ тамошо кунанд, чун зарба ба ҳадаф расидааст ё не, бояд холгузорӣ шавад ва ё холгузорӣ нашавад, чун албатта не. довари марказӣ ишора мекунад ки зарбаи задаи Чаги аз канори рӯй ба инобат гирифта нашуд ва ҳисоб ҳамоно 6-5 аст. шаш бар 8 ва 8-7. албатта як зароб Аб Чаги аз канор заду 2 хол ба даст оварду ва Исроил бошад бо як фишор овардан ки ҳариф аз майдон берун гашту як хол ба даст овард. 11-7 гардид. мегӯни азиз бинед Чаги аз канори рӯй зарба зада шуд. 11-8. Нерио Чаги аз болои сарбоз аз дар иҷрои бинед ҳарду варзишгарон зуд иҷро мекунанд. ҳисоб 14-8 ба нафи варзишгари пироҳани сурх
солеҳ аз вилояти хатлон. раунди аввал ба анҷом мерасад. бо ҳамин ва боз интизори раунди дуюм мешавем. варзишгарон акнун омодагӣ мебинанд барои раунди дуюм. инҷо лаҳзаҳои такрори раунди аввал вазни 63 килограмм рақобат миёни писарон исроил аз шаҳру ноҳияи тобии ҷумҳурӣ бо пироҳани кабуд ва солеҳ бошад аз вилояти хатлон бо пироҳани сурх. сои рақобати ҷиддӣ дар раунди аввал баргузор гардид миёни ин варзишгарон. акнун интизори раунди дуюм мешавем. албатта бинагони азиз, раунди дуюм аст ва исроил бо пироҳани кабуд ва солеҳ бошад бо пироҳани сурх рақобатро оғоз мекунанд. раунди дуюм албатта шурӯъ мегардад. дар раунди аввал бо ҳисоби 14-8 солеҳ пешсаф буд. акнун раунди дуюм аст. чаги бинад аз канор. нерӯ чаги аз самти боло. ин вазни 53 килограмм аст. исроил султонов аз шаҳр ноҳияи тобии марказ ва рақибаш аз хатлон вилояти хатлон мамадсолеҳ ҷумамадов. ҳарду варзишгар аз маркази майдон рақобат карда истоданд. бо пои рост чаги бо пои рост аз паҳлӯ канор рӯи зарба зад. бинед мегони азиз, дар тейквандо вете одатан зарбаҳо бештар бо пой зада мешаванд. яъне сарпӯше ки варзишгарон доранд, он ба истилоҳ датчик мегӯянд. ҳамон асбобчаи варзишии техникие ки қарор дорад, унҷо зарба мезананд ва унҷо қайд мекунанд зарбаро. ва муҳофизатчии бадане ки дар бадани онҳо боз қарор дорад, зарба бинед чаги зарба зада шуд ва иҷро гардид. инҷо бо ҳисоб бибинед 2-0 рақобат ба анҷом расид. бо бинед чаги аз канори рӯй нерио чаги хос зарба бизанад. мегӯни азиз, акнун рақобат ба анҷом расид дар вазни 53 килограмм миёни султонов исроил ва яъне султонов исроил аз шаҳри ноҳияи тобии марказ ва ҷумамадов мамадсолеҳ аз вилояти хатлон ки рақобат карданд ва бо ҳисоби 2-0 мамадсолеҳ дар ин дидор пирӯз гардид. ба даври ниҳоӣ ба даври навбатӣ рохат гирифт. акнун бинагони азиз, варзишгарон омодагӣ мебинанд барои ворид гардидан ба майдон ва сабқатро шурӯъ нагардан. акнун сабқат миёни бонувон оғоз мегардад дар вазни 57 килограмм. шурӯъ мекунанд бонувон ба майдон мебароянд ва ин мусобиқаи ҷумҳурӣ ки доир гардида истодааст бисёр дар сатҳи баланд, як омодагии ҷиддӣ ва шароити фазои хуб аст барои
рақобатро, яъне мусобиқотро гузарондидани маҷмӯи варзиши обӣ аст, чорбохшука аст ва варзишгарон аз ин риштаи варзиш, яъне теквандо вете рақобат мекунанд. хуб, дар вазни 57 килограмм ҳарду бонувон ворид мегарданд. рақобат шурӯъ гардид. Оҳо, бо як чархиши зебо аз самти канор Чаги, Нерио Чаги аз паҳлӯи рӯй зарба зад. инҷо хост мураббӣ, яъне ёрдамчӣ корти кабудро пешниҳод намуд. ягоне аз ёдовар мешавам ки корти кабуд вақте мураббии варзишгар корти кабудро пешниҳод мекунад, ин ба хотири бинед чархиши зебо аз канори рӯ Чаги ва Нерио Чаги, Аб Чаги, Юб Чаги инҷо ба назар гирифта нашуд. албатта ҳарду варзишгар ором дар маркази майдон истодаанд. ва ин барои тафтиши як маротиба дигар дар навори такрорӣ зарбаро бояд дақиқан бояд бинанд ки ба ҳадаф расида буд ва ё не. инҷо корти кабуд аз ҷониби мураббии варзишгари пирони кабуду ин бону пешниҳод карда шуд. албатта бинед чӣ гуна бо як чархиши зебо Чаги аз канори рӯй зарба зад. албатта зарба ба нобат гирифта шуд. боз як холи дигар зам гардид, яъне Аб Чаги аз канор зарба зад ва мураббии варзишгари пирони сурдошта низ бинед дасташро боло мебардорад, барои корти сухро фикр мекунам пешниҳод кардан. инҷо каме ҷароҳат бардошт, осеб бардошт варзишгар, бонуи пироҳани сурхдошта. бинед фикр мекунам зарба ҷиддитар, сахттар ба ҳадаф расид. инҷо бинед бонувон вақте зарбаи Аб Чаги ва Юб Чаги, зарбаи Аб Чаги, Юб Чаги инҷо бо пой ба бинандагони азиз, Нерио Чаги, Аб Чаги аз канори рӯй зарба зада шуд. вазни 57 килограмм аст. боз хостан як маротибаи дигар ду хол илова кард довари марказӣ. ҳисоб 5-4 гардид. варзишгари бонуи пироҳани сурхдошта бинед кӯшиш мекунад ки Чаги, Юб Чаги аз канор бо пои чап ва рост бештар зарба бизанад. боз як чархиши зебо Нерио Чаги аст. инҷо талаффузи, яъне номгузории ин зарбаҳо бисёр ҷолиб ҳастанд. ҳолати часпиш аст. бинед аз ҳолати часпиш бештар зарбаи Нерио Чаги бо як чархиши зебо ана бинед хуб истифода мешавад. инҷо аз варзишгарон бисёр чолукӣ зарурат пеш меояд барои ин зарбаро задан. хуб, Нерио Чаги аз самти боло бо пои чап хост зарба бизанад. чучум Соги, яъне ҳамзамон аз росто варзишгарон хостанд рақобат кунанд. албатта бисёр зарба бинед дар навори такрорӣ. ин
варшгар бинед чархиши дуюми Нерио Чаги ин варшгар ба ҳадаф нарасид. Дуюмаш бинед ба ҳадаф расид. ҷо баъзи зарбаҳои Долио Чаги бинед. Долио Чаги, Юб Чаги, Аб Чаги, Нерио Чаги, Чаги худи ҳамин зарбаҳо дар иҷрои ин хонумон бештар истифода бурда мешаванд. Токчиги бинагони азиз зарба бо даст умуман истифода намешавад дар ин бораи, чун фикр мекунам на он қадар таҷрибаи кофӣ доранд барои боз бинед зарбаро дақиқтар задан ва ҳолати варзиши худро хуб нигоҳ доштан. ин мусобиқоти ҷумҳуриявӣ аст ва бинед бонувон низ кӯшиш мекунад. инҷо Токчиги, Долио Чаги, маъзарат мехоҳам ягони азиз.
мегони азиз, рақобат шурӯъ мегардад миёни варзишгарон дар вазни 63 килограмм. Шарифзода Саидулло аз вилояти Хатлон 2 ва рақибаш Маматисоев Абдулазиз аз шаҳри ноётобии Марказ бо пироҳани кабуд. Варзишгарон пеш аз рақобатро шурӯъ карданд. Агар шумо таваҷҷӯҳ карда бошед, кӯлоҳи ба кӯлоҳ ва инҷо бо пои рост Чаги аз канор зарба зад, аммо мураббии марказир зарбаи Нерио Чаги задаи варзишгари пироҳани кабуддошта Маматисоев Абдулазизро ба инобат нагирифт, инчунин рақибро низ. Албатта инҷо холси Тони аз ҷониби довари марказӣ, чун инҷо рақобат миёни мардон аст, яъне писарон. вазни 63 килограмм аст, ҳисоб 4-2 аст. инҷо довар албатта боз ишора мекунад ки ду холи дигар бояд ситонида шавад аз варзишгари пироҳани сурхдошта Саидулло Шарифзода аз вилояти Хатлон. 3 хол ишора мекунад. чаро? чун инҷо зарба боз таваққуф гардид. на боз варзишгарон бояд ҳамин зарба бинед аз ҳолати часпиш зуд Чагиро. бале. боз инҷо боз баҳс мубоҳиса доир ба зарбаи задаи ин варзишгар. ҳоло ҳам идома дорад. албатта боз 3 холи дигарро талаб кард. албатта ду холро ситониданд. довари марказӣ 3 хол ишора кард. албатта Чаги ва Нерио Чаги зарбаи задаи варзишгари пироҳани кабуд аз шаҳри ноётобии Марказ. Маматисоев Абдулазиз ситонида шуд. ҳисоб 2-2 аст. рақобат шурӯъ гардид аз маркази майдон. Нерио Чаги аз самти боло зарба зада шуд. варзишгари пироҳани кабуд Абдулазиз қаду қоматаш баландтар аст назар ба рақибаш. боз албатта бинагони азиз инҷо мураббии варзишгари пироҳани кабуд корти кабудро пешниҳод гардид. як маротиба ба саҳми шумо мерасонем, вақти мураббиён кортҳоро пешниҳод мекунанд, ё корти сурх ё корти кабуд агар пешниҳод шавад, ба хотири як маротиба санҷидани зарбаи задаи варзишгар аст. инҷо зарбаи задаи ӯ яъне ба ҳадаф нарасид, аз ҳамин хотир довари марказӣ Чаги Нерио Чаги задаи зарбаи рақибро, яъне ҳариф варзишгарро ба инобат нагирифт ва рақобат идома дорад. ҳисоб 4-2 гардид. Чаги Абчаги ва Юбчаги бинагони азиз зарба аз канор ва зарбаи мустақим аст бо пой танҳо. дар тейквандо ВТ бештар зарбаҳо бо пойҳо анҷом дода мешаванд, яъне зарба бо даст низ анҷом дода мешавад, аммо яъне зуд ба истифода намебаранд. Токчиги бинагони азиз удар, яъне зарба бо яъне дасти кушода аст ба муҳофизачии бадан. бинед дар тейквандо ВТ бо даст ва бо пой танҳо яъне бо даст ва бо пой танҳо ба муҳофизачии бадан зарба мезананд ва бо пой танҳо бо сар. бо даст ба сар зарба задан қатъиан ман аст. инҷо зарбаи дубора бо пои чап ва рост Абчаги хост зарба бизанад. варзишгари пироҳани кабуд Абдулазиз аз шаҳри ноётобии Душанбе. тақрибан 35 сонияи дигар боқӣ мондааст барои анҷом расида. раунд ба анҷом расид. албатта бинед зарбаи задаи варзишгари пироҳани кабуд хуб ба инобат гирифтанд. акнун мегӯни азиз навбати оғоз мегардад. варзишгарон
аллакайда аз маркази майдон шурӯъ кардан чаги абчаги ва хос юбчаги аз канори бадан зарба бизанада муҳлати часпиш аст миёни ҳарду варҷигар. шарифзода саидулло пирвани сур дошта қоматаш пасттар аст назар ба рақибаш абдулазиз аз шаҳртобии ҷумҳурӣ. бинед пойҳои абдулазиз яъне бартарӣ доранд барои зарба задан. боз як холи боз ситонида шуд як холи варҷигари пирвани кабуд. баъзан маврид варҷигарон қоидаҳоро хуб риоя намекунанд. инҷо ҳамзамон бинед бо зонуи якдигар зарба задан. бо пой чап бо як чархиши зебо нерио чаги аз самти чап бинед бо пой рост ин ҷаҳиш хоси на ҳар варҷигар аст. новаста аз қомати баланд доштан пойҳои дароз доштан бинед чӣ гуна як зарба на ин зарбааш неро чагиаш ба ҳадаф нарасид мутаассифона. манзури ман варҷигари пирвани кабуд абдулазиз аст аз шаҳри ноитоби марказ. хурио чаги зарбаи баръакс аст яъне анамин зарба хурио чаги аст аз ҷои ҷаҳида ҳамзамон топ хӯрда чархиш то бо охир чархиш накарда яъне аз ними ҷаҳиш яъне зарба задан аст хурио чаги. юбчаги ва абчаги бинед зарбаҳои мустақим бо пой ва аз канор зарба задан аст. варҷигари пирвани сурх саидулло ин варҷигар новаста аз оне ки қомати паст дорад бинед бояд кӯшиш кунад аммо кӯшиш намекунад дар ҷояш истодааст. ман ҳаракат надорад ин варҷигари пирвани сурхдоста саидулло каме фишор овард аммо мутаассифона раунд ба анҷом расид бо ҳисоби 2-0 бинед дар раундҳои умумӣ ҳисоби раунди умумӣ бо ҳисоби 2-0 тавонист пирӯз мегардад абдулазиз аз шаҳру тобии нӯи марказ аст. варҷигар дар теквандо вете се раунд аст биногони азиз. вақте варҷигар дар раунди аввал ва дуюм бартариро ба даст меорад ӯ аллакай пирӯз аст. зарбаҳои абдулазиз акнун бинагони азиз сабқат миёни бонувон боз шурӯъ мегардад дар вазни 57 килограмм. вазни 57 килограмм аст миёни духтарон яъне варҷигар бонувон шурӯъ мегардад. бисёр бо як рӯҳияи тоза қавӣ пайкарона оҳиста оҳиста бинед қадам мезананд. акнун аҳамияти ҷиддият бинагони азиз ки пеш аз рақобат шурӯъ гардидан ҳарду бону ин хонумон бинед кӯлоҳои худро яъне аз санҷиш мегузаронанд бо пойҳои худ. мутаассифона ин корро накарданд. барои чӣ? чун дар чемпионати ҷаҳон дар қурраи чемпионати ҷаҳон варҷигарон вақте ба майдон ворид мегарданд дар теквандо вете сараввал кӯлоҳо ва муҳофизатчии бадани худро аз санҷиш мегузаронанд. чун дар он ҷо ба истилоҳ датчик мегӯянд яъне аз чои ба истилоҳ датчик аст онҷо зарбаҳо байнобат гирифта мешаванд. акнун вазни 57 килограмм аст дар майдон оиматова муниса аз шаҳри душанбе бо пирвани сурх ва рақибаш бошад сайдалиева аниса аз вилояти хатлунду сабқат мекунанд. суръати низ хуб дорад бинед аз маркази майдон рақобатро шурӯъ карданд. муниса сайдалиева аниса пирвани сурх дорад. мегӯре азиз оиматова муниса бошад пирвани кабуд. оиматова муниса қоматаш баландтар аст назар ба рақибаш. юбчаги зарба зад. акнун аз росто бинед муниса аз мавқеи рост рақобат мекунад. аниса бошад аз мавқеи чап. нерио чаги инҷо хуб хост ба ҳадаф мирасонад аммо на бо дастони худ аниса нагузошт рақибаш зарбаро бизанад. акнун бинед аз кунҷи майдон рақобат боз шурӯъ мегардад. варҷигарон
на он қадар ин бунун суръати баланд дорад. яъне дар ҷойҳояшон хуб на он қадар хуб ҷаҳиш мекунанд, ҳаракат мекунанд. албатта инҷо раунди аввал хуб раунди аввал ба анҷом расид. албатта 30 сония барои таваққуф, барои озмода шудан барои раунди дуюм. дар раунди аввал бо ҳисоби 1-0 Оиматова Муниса пешрафиро ба даст овард, яъне бартарӣ дорад. бинед ҳамон зарбаи Нерио Чаги ки аз самти боло зад ва Чаги аз канори бадан зарба зад, як хол ба инобат гирифта шуд. аз миёни се зарбаи ба ҳадаф расида як туаш аз канори рӯй бинед Чаги ба ҳадаф расид. акнун интизори раунди дуюм мешавад. раунди дуюм оғоз мегардад меҳмони азиз миёни варзишгарон Оиматова Муниса аз шаҳри Душанбе пироҳани кабуд ва Сайдалиева Аниса аз вилояти Хатлон бо пироҳани сурх рақобат мекунанд варзишгарон. хуб инҷо Нерио Чаги аз самти боло хост зарба бизанад. зарбаи Муниса қавитар аст, дақиқтар аст, бисёр чолоку чобук аст, ҳаракатҳои хуб дорад. рақибаш бошад пироҳани сурх, Аниса на он қадар фаъоли яъне фишор меорад. бо дасти рост инҷо зарба зад ба ҳадаф. албатта бо дасти рости задаи Аниса яъне токчиги ба инобат гирифта шуд. Муниса низ тавонист инҷо аз самти канор Чаги аз ростои чап ба рӯяш зарба зад. 3-1 Муниса пешрафиро ба даст мегирад. акнун бештар зарба мезанад. аз мавқеи рост рақобат мекунад Муниса. Чаги Юб Чаги аз канор бо зарба зад, ду хол ба даст овард. ёдовар мешавам ягони азиз ки агар варзишгар дар намуди варзиши теквандо вете бо даст зарба бизанад як хол аст, бо пой агар Юбчаги Апчаги зарбаи мустақим ва зарба аз канор ба бадан зарба бизанад ду хол аст. Нерио Чаги Хурио Чаги зарбаҳо аз топхур гардиш бо чархиши зебо ба сар зарба бизанад 3 хол аст. ҳисоб 4-3 гардид. боз ба шумо ёдовар мешавам ягони азиз албатта ягони азиз раунди дуюм ба анҷом расид. акнун ягони азиз ҳисоб 1-1 аст. дар раунди аввал 1-0 буд, дар раунди дуюм ҳисоб 1-1 мусовӣ. як раунд дигар акнун моро дар пеш интизор аст. чун ёдовар мешавам боз ягони азиз ки дар тейквандо вт 3 раунд аст. агар варзишгар яке аз варзишгарон дар раунди якум ва дуюм яъне пешрафиро ба даст биёрад, ӯ метавонад бо иродои қавӣ ғолибиятро ба даст биёварад. вақте дар раунди аввал ҳисоб 1-0 мешаваду дар раунди дуюм ҳисоб мусовӣ мегардад, боз як раунди дигар онҳо яъне раунди сеюмро идома медиҳанд, рақобат мекунанд. нозукиам дорад ин навъи варзиш. хуб раунди сеюм аст акнун бинагони азиз. аввалин маротиба агар аз таърих нигар кунем бинагони азиз ин навъи варзиш теквандо вт аввалин маротиба дар кишвари Кореяи ҷанубӣ баргузор гардида шуда буд. тахминан соли 1976 шуд агар хато накунам. баъдан дар кишварҳои дигар Осиё, Япония, ҷумҳурии мардуми Чин, дигар давлатҳо яъне сафарбар гардид, гузаронда шуданд чемпионатҳо ва оҳиста оҳиста ин навъи варзиш ҷаҳонӣ гардид. 1-0 дар раунди сеюм аст. боз Муниса пешсафа инҷо бинед Чаги аз самти канори рӯй зарба зад. акнун ман баъзан маврид ягони азиз Чаги истилоро бештар истифода мебарам. Аниса аҳсан, Аниса бо қомати пасти на он қадар фаъол буд, на он қадар чобуку чолок буд. бинед тавонист як холро Чаги аз канор зарба бизанад. яъне Юб Чаги зарбаи мустақим ба бадан буд. боз бо пои чап
اینجا بینید بیشتر ورزشکاران با پای چپ و راست ضربه میزنن با آنها محافظتی بدن اونجا باز تکرار هم شود جدوار میشم میگونست ده چیک است با استیلو یک اسبابچه است که وقتی ورزشکاران ضربه سخت میزنن زود این ضربه رو خلگذاری میکنند دو بار یک کافکوبی با خاطر انیسا بانو است که بسیار فاول گردید سه بار یک چاگی یوب چاگی نریو چاگی مونیسا استفاده میبرد اما نه پایهای درازی مونیسا دیگر کمک نمیکنن فکر میکنن 25 ثانیه دیگر مونده است و مربی ورزشکار پیروانی کبود کارت کبود رو پیشنهاد میکند با دقت شما میرسونم که کارت کبود بینندگان عزیز این وقتی مربی کارت کبود پیشنهاد میکند به خاطر یک مرتبه ضربه زده انمی ورزشکار رو در حالت نوار تکراری بینند یعنی از حالت سنجش گذرانند سه خول پیشنهاد گردید چون علاقه دیدن در حالت تکرار در نوار تکراری که ضربه در حقیقت به هدف رسیده بود یونی در حقیقت ضربه به هدف رسیده بود و سه خول پیشنهاد گردید و حساب 4 بر 3 گردید انیسا بانو باید باز فاول باشد غیوری باید کند چاگی باز از کنار ضربه زد نه ضربهش نه اونقدر قوی بود با دست راست با بدن با پای راست اینجا دو تا چاگی از کناری رو روی ضربه زد با پای راست این نوعی ورزش بینندگان عزیز بسیار نوعی جالب است چون در هر یک لحظه بینید در 2 ثانیه میتوانند 5 خول به دست بیارند احسان به هر دو این ورزشکار با این بانوان که در وزن 57 کیلوگرم رقابت کردند و در 3 راوند مونیسا یعنی توانست برتری به دست بیارد و با حساب 2 بر 1 در راوند عمومی غالبیت رو به دست بیارد خب اکنون میگونی عزیز سبقت میونی مردم در وزن 63 کیلوگرم شروع میگردد هر دو ورزشکار اکنون کلاهی خود رو و محافظتی بدن خود رو در حالت سنجش قرار دادن و در میدان پهلوان فروخ از ولایت مختار کوهستانی بدخشان با پیراهنی کبود اکنون اینجا ضربه به نوبت گرفته نشد پهلوان فروخ از کشوری یعنی از ولایت مختار کوهستانی بدخشان معذرت میخواهم و جان محمدов محمد صالح از ولایت خرطوم رقابت میکنند اینجا نیریو چاگی بسیار با فکرم قوی و سخت خود ضربه بزند اما به هدف نرسید این ضربه اینجا ضربه نه اونقدر موفق بود فکر میکنم علاقه ورزشکار شاید اوسه برداشته باشد این گونه ضربه رو وقتی ورزشکار استفاده میبرد در حالت بسیار ناموفق البته میگونه عزیز اینجا شاید اوسه جدی هم باشد اینجا موقتا رقابت رو باز داشت دوباره مرکزی این از یک جهت از حساب تجربه کافی نداشتن است خواست بینید چاگی از کنون روی ضربه بزند و پای راستش رو بندی پای راستش رو یا انگشتانی پای راستش رو با زمین زد سر اول و بدن و برو برداشت اکنون زیر نظارت دکتر باید قرار بگیرد چرا دکتر تا به آخر پایش رو پای این ورزشکار رو نگاه نکرد حتی نه هم خیر همین گونه فکر اوه اینجا با یک چرخیش زیبا چاگی بینید نیم چرخیش چاگی نیم چرخیش با بدن این 2 خول حسابیده می شود و فروخ با پیراهن کبود پهلوان خواست با نیریو چاگی از سمت بالای سر ضربه زند حساب 2 بر 0 است حرکتی بینید موقعی موازنتی پای چپ و راست فروخ بسیار خوب است این ورزشکاری که ما فکر کردیم پایش اوسه برداشته است بسیار جدی و یک روحیه بلند قوی به میدان برآمد حساب رو 5 بر 0 نمود دستان ورزشکاران با پایان فرآورده شده است آماده هستند اکنون بیشتری اونو باز نیم چرخیش از چاگی از کناری چپ خود ضربه بزند فروخ
Долио Чаги. Варшгари пирвани сурх. Ҷавон паҳлавон. Ҷон Мамадов, Мамад Солеҳ аз вилояти Хатлон пирвани сурх доштааст инҷо Долио Чаги. Акнун ягоне азиз. раунди аввал ба анҷом расид. Бо ҳисоби 6-0 раунди аввал ба анҷом расид. 30 сонияи дигар барои оғози раунди дуюм боқӣ мондааст. Фаррух Паҳлавонов аз вилояти Мухтори Кӯҳисони Бадахшон бисёр варзишгари қавӣ аст. мо фикр кардем ки пояш осеб бардоштааст, аммо бинед на он қадар осеби ҷиддӣ будааст ва дар ҷараёни рақобат тавонист ҳисобро 6-0. ана ҳамин ҳолат ва бинед Хурио Чаги ки зарба зада шуд, яъне нимчархиш аз қафо зарба зада. ҷобинед бо як Нерио ду маротиба Нерио Чаги. Бисёр олӣ. Ду маротиба Нерио Чаги истифода бурд. ҳисоб 7-0 гардид. Ягон аз дар раунди дуюм буд. Раунди якум 6-0. Раунди дуюм 7-0 гардид. Як дақиқа дигар агар дар раунди дуюм Фаррух тавонад ҳамин гуна ду маротибаи дигар аз ҷониби варзишгари пирвани сурх Мамад Солеҳ низ зарба зада шуд, аммо ба инобат нагирифта. Ман фикр мекунам мураббиаш агар корти сурхро пешниҳод мекард, шояд як маротиба навори такрорро нигоҳ мекардан, яъне мутаваҷҷеҳ мешудан. 8-0. тақрибан 50 сония дигар раунди дуюм боқӣ мондааст. Боз Нерио Чаги, аб Чаги аз камери рӯ, боз Нерио Чаги аз болои сар. Ягони азиз Нерио Чаги аз болои сар зарба задааст. Акнун инҷо 14-0 албатта 14-0 ва бинед агар ҳисоб 14-0 шавад, зуд мусобиқа яъне рақобат қатъ мегардад, чун Фаррух Паҳлавонов аз вилояти Мухтори Кӯҳисони Бадахшон бо пирвани кабуд тавонист дар раунди дуюм бо ҳисоби 14-0 ин дидорро ба анҷом бирасонад ва пирӯз бигардад. Зарбаҳои Нерио Чаги бисёр олӣ зарба мезанад варзишгар. тамошо кунеду лаззат баред. хуб, набарди сабқати навбатӣ шурӯъ мегардад. Аминов Амин аз шаҳри Душанбе пирвани кабут аст ва Маматисоев Абдулазиз аз албатта Аминов Амин аз шаҳри Душанбе ва Шарифзода Саидулло аз вилояти Хатлон рақобат хоҳанд кард. албатта ан ҳамин ҳолатро ман интизор будам, ягони азиз, ҳолати санҷишӣ аз ҷониби ҳарду варзишгар. бинед дар чемпионати ҷаҳон худи варзишгарон кӯлҳои худро пешкаш мекунанду зарба мезананд. дар чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон бошад, ин ҳолатро мураббии марказ, яъне довари марказӣ дар дасти худ дошта кӯлҳои варзишгаронро пешкаш мекунад ки варзишгарон зарба бизананд, то ин ки асбобча янам дачи ки ба истлоҳ варзише ки дар он ворид аст пинҳон аст, ки фаъол аст ё не. аллакай ҳисоб 3-0 гардид. Аминов Амин аз шаҳри Душанбе 6-0 ҷаҳиш Хурио Чаги, Долио Чаги ва Хурио Чаги бинагони азиз нимчархиш, яъне нимчархиш, яъне топ мехӯрад варзишгар аз самти қафо ва ба пои чап ё ба пои рост бошад, ба бадан зарба мезанад. бо зарбаси 11-0 бинагони азиз. инҷо Аминов Амин бисёр фаъол аст. варзишгар қаду қомати низ расо дорад. бинед қомати баланд дорад, поиҳояш низ дарозтар аст нисбат ба рақибаш. фаъолтар ҳастанд Чаги, Нерио Чаги ва Хурио Чаги. зарба аз болои сар, зарба аз канор, зарба аз паҳлӯ. Аминов Амин пирвани кабуд аз шаҳри Душанбе аллакай 11-14 бар 1.
бо ҳамин раунди аввал ба анҷом расид. منتظری راوندی دوم میشویم. حساب در راوندی اول 14-1 بود. раунди дуюм шурӯъ мегардад мекунӣ азиз. миёни аминов амин аз шаҳри душанбе пироҳани кабуд ва шарифзода саидулло аз вилояти хатлон бо пироҳани сурх. ҳисоб боз дар раунди 3-0 6-0. ин варзишгар аминов амин аз шаҳри душанбе пироҳани кабуд дошта бисёр қавӣ аст. бинед суръати пойҳояш бисёр тез аст. бинед нерючаги, апчаги, юбчаги, хурючаги, долючаги ин зарбаҳоро қавитар, чолуктар ва бо суръати тез иҷро мекунад ва мутаассифона варзишгари пироҳани сурх каме пояш осеб бардоштааст. шояд дар ростои ин рақиби бисёр пурзур, қавӣ каме ҳарос пайдо кардааст варзишгари пироҳани сурх. боз 8-2 зарбаи дигар, ду холи дигар. ҳамин тавр агар идома диҳад, рақобат зуд ба анҷом мерасад. 10-1. боз ду холи дигар 12-1. ду холи дигар бо ҳамин рақобат ба анҷом мерасад. 14-1 мутаҳад. албатта бояд манъ кунанд рақобатро, чун ҳисоб 14-1 аст. албатта 2-0 ва ғолиби ин дидор аминов амин аз шаҳри душанбе бо пироҳани кабуд. аҳсан бисёр як техникаи олӣ, бисёр як рақобати бисёр олӣ, устуворро пешниҳоди мо гардонид ин варзишгар аминов амин. акнун медагони азиз, рақобат боз миёни бонувон духтарон дар вазни 62 килограмм оғоз мегардад. бобоҷонзода мағфира бо пироҳани кабуд ва бурхунова сабрина аз шаҳри душанбе пироҳани сурх. мағфира аз вилояти хатлон аст. бинед алакай ду зарба аз ҷониби варзишгар зада шуд. нерючаги ва апчаги аз канор ва як зарба бинед, ду зарбае ки ба пой зад ба инобат нагирифтанд ва як зарбае бо даст задаи варзишгари пироҳани кабуд мағфират ба инобат гирифта шуд. токчиги зарба будааст. 2-0. бо пои рост зарба ба канор зада шуд. ҳоло ҳам ҳисоб 2-0 аст. ҳолати часпиш аз ҷониби варзишгарон 2-0 аст. ҳоло ҳам рақобат идома дорад. ин вазни 62 килограмм аст. миёни бонувон аз бинагони азиз ёдовар мешавам чемпионати ҷумҳурӣ аст. чемпионати ҷумҳурии тоҷикистон оид ба теквандо вт дар шаҳри душанбе дар маҷмӯаи варзишии обии қасри теннис. бисёр маҷмӯаи бошукӯҳ, замонавӣ. барои гузаронидани чунин мусобиқотҳои бошукӯҳ акнун боз таваҷҷӯҳ мекунем ба рақобат. 6-0 аст. мағфират пироҳани кабуддошта ин хуно рақсидани бо як рақшиши бинед, бо як рақсҳои мавзуни варзиши зебо рақибро бинед мафтун месозад. мағфират ҳаракатҳои ҳарду варзишгар аз лиҳози омодабошии варзиши агар гирем бисёр суст аст. ҳаракатҳо на он қадар ҳаракат мекунанд, аммо
дар ҳолати муфид яъне мусоид зарбаро ба ҳадаф мерасонанд. мағфират мавқеашро иваз намуда зарба аз канор боз зад. ҳисоб 8-0. раунди аввал ба анҷом расид. ҳисоб 8-0 ва раунди аввал ба анҷом расид. варзишгар духтари пироҳани сурдошта каме фикр мекунам нафаскашиаш душвор аст, хаста гардидааст. ана ҳамин бо пӯи чап варо зарбаҳои задаи мағфират бинед апчагӣ юбчагӣ танҳо апчагӣ ва юбчагӣ зарба апчагӣ зарбаи мустақим ба бадан ба ана ҳамин муҳофизатчии бадане ки қарор дорад ва юбчагӣ зарба аз канор. агар аз лиҳози бинед омодабошии варзишгарони худам варзишгарони дастаи мунтахаби ҷумҳурии тоҷикистони дар теквондо вете хулосабарорӣ кунем бинед ҳоло ҳам хуб аст. ҳоло ҳам барои варзишгар духтарон писарон бинед як таҷрибаи бой аст барои онҳо гузарондани чемпионати ҷумҳурӣ интихоби чемпионати бошукӯҳ замина барои гузарондани чемпионати ҷаҳон оид ба теквондо вете дар кишвари азизамон дар шаҳри дилрабоямон душанбеи азиз. акнун равнди дуюм оғоз гардид. боз мағфират бинед бо пӯи чап ва сабрина бо пӯи рост зарба мезанад. нерёчагӣ апчагӣ нерёчагӣ ва юбчагӣ аз канор зарба зад мағфират. ҳисоб 3-3 ҳисоб мусовӣ аст. сабрина дар равнди дуюм фаол гардид, яъне бештар кӯшиш мекунад фишор биоварад ва зарба бизанад. ҳоло ҳам бинед аз ҷояш на он қадар ҳаракати фаолона дорад духтар сабрина. интизор аст ки як ҳолати муфид пайдо шаваду зуд зарба бизанад. ҳоле ки дар равнди оғози равнди дуюм ин ҳолатро иҷро карда буд. нерёчагӣ аз болои сар мағфират зарба мезанад. ана ба пушти бадан ва ба сар зарба заду як холи дар охир задаи мағфират ба инобат гирифта шуд. 4-3 ва апчагӣ аз самти боло ба поён ба сар зарба зада шуд. нерёчагӣ мазарат мехоҳам ягони азиз. зарба аз болои сар. боз муфассал ба таваҷҷӯҳи шумо мерасонем ки нерёчагӣ зарба аз болои сар аст, яъне ба ислом молот аз болои сар. бо дасти рост инҷо сабрина бинед бо як садои баланд бо дасти рост ба бадан зарба заду як хол додан ва ҳисоб 5-4 гардид. 7-6-5 4 сония дигар 3-2-1 8-4 аст азиз ҳисоб. бо ҳамин дар ин дидор ғолиб пироҳани кабуддошта бобоҷонзода мағфират аз вилояти хатлон пирӯз гардид. аҳсан мехонем ба ин бону. бисёр фаъол буд, ҳаракати чолокона чобукона дошт дар майдон мағфират. новаста аз оне ки сабрина низ дар канор набуд аз шаҳри душанбе бо пироҳани сурх. бинандони азиз буд ҷуфти дуюми вазни 62 килограмм миёни мирзозода марьям аз шаҳри душанбе бо пироҳани кабуд ва содиқова сафина аз шаҳр ноёи тобеи ҷумҳурӣ бо пироҳани кабуд сурх. мазарат мехоҳам ба тараховат мекунам. акун тест мод санҷиши кӯлоҳ сарпӯш ва муҳофизатчии бадан албатта аст. бинед ана ҳамон датчик ба истилоҳ асбобчаи хурдака ки дар дохили сарпӯш ва муҳофизатчии бадан қарор дорад пинҳон шудааст. яъне варзишгарон зарба мезананд то ки фаъол бошад. хуб рақобат аз маркази майдон шурӯъ мегардад.
ҳолати омодагӣ варзишгарон низ дувори марказӣ аҳамият медиҳад. Мариям ва Сафина рақобатро шурӯъ кардан аз маркази майдон. Бо пӯи рост Мариям аз мавқеи чап аз мавқеи рост рақобат мекунад. рақибаш Сафина бошад аз мавқеи чап. 3-0. 3 хол. Нерио Чаги аз болои сар зарба зад ва 3 холро ба даст овард. бо пӯи рост ба бадан Юбчаги Абчаги зарба мезанад. Сафина хост Чаги аз канурури зарба бизанад, аммо дувори марказӣ зуд ҳарду варзишгару ба канор фиристод. Сех на албатта байнобат гирифта нашуд зарбаи задаи Мариям. албатта Нерио Чаги ки хост ба азлав мирасонад, яъне расиш буд, ҳолати расиш, яъне пурра ба ҳадаф нарасида буд. аз ҳамин хотир дувар байнобат нагирифт. каме осеб бардошт варзишгари пироҳани сурх Сафина. Мариям бинед қоматаш каме андаке пастар аст нисбат ба рақибаш, аммо фаъол аст. бинед бешак шубҳа фаъол аст. пӯи росташ низ бинед зуд барои зарба задан будааст. одатан ба чашм мерасад ки варзишгарон бештар Абчаги ва Юбчаги долио холио Чагиро кам истифода мекунанд. бештар Абчаги ва Юбчаги зарба мезананд, чун зарбаҳои Нерио Чаги бо чархиш Хулио Чаги аз мавқеи дифоъ топ хӯрда ва чархиш карда хоси на ҳар варзишгар аст. мо рақобати мардонро дидем. унҷо паҳлавону Фаррух аз вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон пирӯз гашта буд, рақобат карда буд, бисёр олӣ рақобат кард. ду зарбаи Нерио Чаги Хулио Чаги аз чархиши зебу зарба зада буд. ҳоло мо интизор мешавем зарба фикр мекунам варзишгарон ҳатман хоҳанд зад. раунди аввал ба анҷом расид ва мунтазири раунди дуюм мешавем. мураббии Мариям ба ӯ тавсия дода истодааст, машварат мекунад, чун бинед ишора мекунад ки танҳо бештар Абчаги ва Юбчаги. ҷо ҳатто мураббиёни мо низ пешкаш мегардонанд ки ҳамин ду зарбаро бештар истифода бибар, чун барои онҳо зарбаҳои аз самти боло Нерио Чаги Хулио Чаги бисёр душвор аст, чун 3 хол ба даст меоранд варзишгарон. бо пӯи рост Юбчаги зарба задан варзишгарон. ҳолати часпиш аст. аз ҳолати часпиш мехоҳанд варзишгарон зарба бизананд. Нерио Чаги омода буд. Нерио Чаги бо пӯи чап, Чаги бо пӯи рост ба бадан, ба муҳофизатчии бадан зарба зада шуд. бинед зарбаҳо танҳо бо пӯй ба бадан ва ба сар зада мешаванд. бо даст танҳо ба муҳофизатчии бадан зада мешаваду тамом. бо даст ба рӯи задан қатъиян маън аст. хуб, ҳоло ҳам ҳисоб 0-0 аст. тақрибан 30 сонияи дигар боқӣ мондааст. раунди дуюм аст. варзишгарон дувар ишора мекунад ки фаъол бошед. варзишгарон умуман ҳаракат намекунанд, ҷаҳиш низ намекунанд, аз ҳамин хотир зарбаҳояшон ҳадафрас нестанд. инҷо бояд байнобат мегирифтанд, аммо на Юбчаги задаи Мариям ба ҳадаф нарасид. бинед бо дасти чап Хулио Чаги бо дасти чап 1 хол гирифту 3 хол бо пӯи Нерио Чаги аз самти боло зад.
албатта. Мариам. Дар ду раунд бартариро ба дасту овард. Раунди умиду бар 0 аст. Ва пирӯзиро ба даст овардан ҳамин Бону, ҳамин духтар хуб сабқат намуд. Новаста аз камфаъолияшон хуб зарбаҳои дақиқ доштанд, ҳадафрас доштанд. акнун мегӯяд азиз сабқати мардон шурӯъ мегардад аз вазни инҷо акнун рақобати бинед сабқати бисёр қавӣ устувор баргузор мегардад мегӯяд азиз дар вазни 63 килограмм миёни паҳлавону фаррух аз вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон бо пироҳани кабуд ва аминов амин аз шаҳри душанбе бо пироҳани сурх. Бо диққат бошед, чун ҳар ду варзишгар фаъол аст. Аз лиҳози техникӣ, ҷисмонӣ ҳар ду варзишгар омодагӣ бисёр ҷиддӣ дорад. Бо пойи рост чаги ба ҳадаф нарасид. Бинед бисёр суръати пояш бисёр суръати тез дорад. Аминов амин пироҳани сурх доштааст ин варзишгар. Албатта бояд байнобат гирифта шавад ин зарбаи задаи Аминов амин, аммо на. Албатта инҷо як огоҳӣ ва хол ба Фаррух. ду холи дигар. Фаррух бисёр ҷиддӣ омодагӣ дорад. Ду холи дигар ба паҳлавону Фаррух аз вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон бо пироҳани кабуд. Бо пойи рост юбчаги аз канор зарба зад ба бадан ва муҳофизачи бадани Аминов амин. Аминов амин ҳоло омодагӣ дида истодааст барои зарба задан. Бо пойи рост ва бо пойи чап бо як чарх чизи зебун. На, чаро ба Аминов амин зарба хол пешниҳод намекунанд? Ба ҳадаф расида буд, аммо Фаррух бо дасти рост зарба заду як холи дигар ба даст овард. Ҳисоб 4-0 дар раунди аввал. 30 сония дигар боқӣ мондааст. Бисёр рақобати ҷолиб. Асан инҷо бинед дуё нерёчагӣ бо пойи рост ба зери манаҳи рақиб зарба зад. Панҷ бар се боз ду холи дигар Фаррух ба даст овард. Чаги Абчаги зарбаи мустақим зад, ду хол ба даст овард. Бинед Аминов амин нерёчаги ишора мекунаду бо пойи рост. Чарои на инҷо боз ба ҳадаф нарасид зарбаи Аминов ва Фаррух ду холи дигар фикр мекунам на. Ин аст теквандо вете бинагони азиз. Дар 2 сония метавонанд варзишгарон то 3 то 4 5 хол ба даст биёранд. мутаассифона раунди аввал ба анҷом расид. ҳисоб 6-3 ба нафи варзишгари пироҳани кабуд паҳлавону Фаррух аз вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон. варзишгарон омодагӣ мебинанд барои раунди дуюм. акнун мегӯяд азиз раунди дуюми вазни 63 килограмм миёни паҳлавону Фаррух ва Аминов амин. Паҳлавону Фаррух пироҳани кабуд аз вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон ва Аминов амин аз шаҳри душанбе. Аминов амин хуб фаъол аст. Бинед фишор меорад, зуд зарба мезанад, суръати тез дорад пойҳояш, аммо Фаррух пироҳани кабуд дошта дақиқтар аст. Зарбаҳояш дақиқ аст. Бо пойи чап инҷо на нерёчаги ба ҳадаф нарасид ва бо як чархиши зебо хост ҳурёчаги зарба бизанад. На ин зарба ба пушти рақиб зарба зада шуд. нахоҳад ин зарбаро ба инобат бигиранд. на инам як ҳолати нозуки фирефта сохтани рақиби варзишгар аст. Фаррух боз пешсаф аст, ҳисоб 1-0 аст.
удаси рост мегӯяд азиз ба бадан зарба заду боз як хол дигарро ба даст овард Фаррух. ҳисоб 2-0 гардид. ҳисоб 2-0, 3-0 боз бо даст зарба зад. Токчиги 4-0 Токчиги. Фаррухро бинед боз бо даст зарба зад Токчиги 5-0. Аминов Амин парешон гардидааст. Аминов Амин бо ин суръати тези пойҳои худро дар ҳолати ногувор ҳис мекунад. Амир Аминов наметавонад Фаррухро дар ҳолати ногувор гузароду зарба бизанад. аммо як зарбаи задаи Амин ба ҳадаф расид. Токчиги 5 зарбаи задаи Фаррух Паҳлавонов бо дасти рост ва чапаш бинед Токчиги ба ҳадаф расидааст. 1-1. ҳисоб 5-1 аст. 29 сонияи дигар. Бинагони азиз, ин ҳоло охири кор нест. Дар 30 сония ва он ки 20 сония метавонанд варзишгарон то 14 холро ба даст биёранд. Аминов Амин на ба хотири фирор карданаш боз аз ӯ як хол ситонидан. огоҳӣ доданду як хол ба Фаррух. 6-1. ҳолати часпиш дигар роҳ надорад фикр мекунам. Аминов Амин варзишгар аз шаҳри Душанбе бо пирӯҳани сурх. инҷо боз як зарбаи дигар будааст. ҳисоб 7-1. 1 сонияи дигар. хурсандии мураббӣ ва варзишгарро бинед бинандагони азиз. дар ду давр, дар ду раунд Фаррух Паҳлавонов тавонист пирӯзиро ба даст биёрад. ҳисоби умиду бар 0 ва ғолиб гардид бинандагони азиз. аз вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон Фаррух Паҳлавонов пирӯз гардид. яъне қаҳрамони ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба тайквондо вете дар вазни 63 килограмм гардид. Фаррух Паҳлавонов аз вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон. бинандагони азиз, акнун боз рақобати бонувон шурӯъ мегардад. довари марказӣ ишора мекунад бо давомкушҳои муҳофизатчии варзишгарон бояд дар дохили бадан бошад, даҳон бояд бошад ва сарпӯшу муҳофизатчии бадане ки дар дасти онҳо қарор эҳтиёт бояд шуд. инҷо Давлатмуд бо пояш сахт заду кӯлоҳ парид ва санҷиши кӯлоҳ ва муҳофизатчии бадан. Каримова Давлатмо бо пирӯҳани кабуд аз вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон ва Одинаева Парвина аз Бердова. Бинандагони азиз, инҷо бо пирӯҳани кабуд Бердова рақобат мекунад ва Одинаева Парвина бо пирӯҳани сурх. ҳисоб аллакай 1-0 аст. вазни 46 килограмм аст ёдовар мешавам. инҷо Парвина боз бо дасти рост Токчиги зарба зад. Токчаги ва албатта як зарбаи дигар Токчиги бо дасти рост 2-0 ҳисоб. ая угӯҳи 2-0 2-1 гардид. як угӯҳи ба Парвина ва Бердова Давлатмо пирӯҳани кабуд аст хонум ва
Удинеева Парвина бо пирвани сурх вазни 46 килограмм. Ҳисоб 3-1 аст. Се зарбаи задаи Парвина бо яъне якхӯрӣ бо зарбаи бо дасти росташ зарба зад токчигӣ. Се хӯр пирвани кабу дошта Давлатмо Бердова мебошад. Парвина Удинеева бошад пирвани сурх аст. Аз Хатлон. Боз як зарбаи дигар бо дасти рост. Се 2-1 як сонаи дигар ҳисоб 3-4 гардид. Мутаассифона инҷо бисёр шодӣ мекунад Солиҳу Сурур варзишгари пирвани кабуд, чун арзанда аст. ҳисоб 3-1 ба нафъи ӯ набуд ва дар сониҳаи охири раунди аввал тавонист чаги ба рӯи рақиб аз канор зарба бизанаду 3 хӯр ба даст бурад. ҳисоб 4-3 гардонид. аҳсан. раунди дуюмро интизор мешавем акнун. раунди дуюмро интизор мешавем. раунди дуюм боз гардид. боз бо дасти рост Парвина зарба зад, аммо ба ҳадаф нарасид. холубзорӣ карда нашуд. 1 дақиқа 20 сонияи дигар. варзишгарон на он қадар фаъол ҳастанд, ҳаракат мекунанд. оҳо, Парвона инҷо нерё чаги ба бадан зарба зад, аммо ба сар нарасиду ба бадан, ба муҳофизатчии бадан расиду. 2 хол ба даст овард. 1 хол дигар фикр мекунам бо даст, аммо на. инҷо Парвона дар дақиқаҳои аввали раундҳо яъне фаъол аст ва Давлатмо Бердова бошад дар дақиқаҳои охири раундҳо фаъол мегардад. бисёр аҷиб аст. ҳисоб 2-0 ба нафъи Парвина аст. боз як зарбаи дигар 3-0. агар Бердова Давлатмо бо пӯи чап ва ё рост нерё чаги аз болои сар ва ё ба паҳлӯи сар зарба бизанад, 3 хол ба даст меорад. боз метавонад бартариро ба даст биёрад, аммо на ҳозир ҳисоб 0-3 аст ба нафъи варзишгари пирвани сурх Удинеева Парвина аз вилояти Хатлон. тақрибан 15 сонияи дигар боқӣ мондааст. оғози раунди дуюм. پنج سونه دیگر و با همین تمام. خب البته حساب اکنون مساوی گردید. حساب اکنون مساوی گردید 1-1 در راوند اول Бердова Давлатмо با حساب 4-3 برتری رو به دست آورده بود و در راوند دوم باشد Удинеева Парвина خب پیشرفتی رو به دست آورد و حساب رو مساوی گرداند. اکنون راوند سوم است، یک راوند دیگر باقی مانده است. راوند آخرون است. ورزشکاران در وزن 46 کیلوگرم رقابت کرده ایستادند. Бердова Давлатмо از بدخشان با پیروانی کبود و Удинеева Парвина از ولایت Хатлон با پیروانی سرخ. یعنی
раунди сеюм аст акнун. боз бо дасти рост Токчаги зарба мезанад. Токчаги ҳисобро якбар сифр карду. Баъдан Давлатмо бо задани Абчаги ва Юбчаги Асканур ду ва се холи дигар Нерӯчаги ба рӯи рақиб зарба зад. Давлатмо аз Бадахшон 5 бар 4. 8 бар 4. Фикр мекунам инҷо ҳолати расиш буд. агар мураббии варзишгари пирони кабуд пирони сурх корти сурхро пешниҳод кунад, барои як бор зарбаро аз ҳолати санҷишӣ гузаронданд. Зарба ба ҳадаф расидааст ва ё не, аммо ин корро накарданд. зарбаҳои Давлатмо бинед акнун дар раунди сеюм зарбаҳои қавӣ мезанад. тақрибан 15 сонияи дигар боқӣ мондааст барои анҷоми раунди сеюм. раунди охирон 9 бар 4, 9 бар 5. Чаги Асканур, Юбчаги Абчаги зарба зад. 2 ва 1. хоб бо ҳамин бо ҳисоби 9 бар 5 дар раунди сеюм пирони кабудошта Верди ва Давлатмо аз Бадахшон пирӯз гардид ва бо ҳисоби 2 бар 1 тавонист бартариро ба даст биёбарад ва пирӯз мегардад. Нагони азиз боз ҷуфти навбатӣ дар вазни даври ниҳоӣ аст. Дар вазни 49 килограмм рақобат шурӯъ гардид. бонувон дар майдон ҳастанд. Парвина бо пирони сурх аст варзишгар. рақобат идома дорад. вазни 49 килограмм аст. даври ниҳоии финалӣ аст миёни боровон. 3 бар 0 бонуи пирони кабудошта 4 бар 0 бинед фаъол гардид. бо дасти чап як зарбаи дигар зад ва Токчаги ба ҳадаф расид. бисёр зарбаи осебпазир буд, аммо ба инобат гирифтанд варзишгарон. Юбчаги Асканур зарба зад. ҳисоб 4 бар 2. Чаги инҷо ба ҳадаф нарасид. рӯпои чап. аммо раунди аввал ба анҷом расид бо ҳисоби 4 бар 2. раунди аввал бо ҳисоби 4 бар 2 варзишгари хонуми пироҳани кабудошта пешсаф гардид дар раунди аввал. лаҳзаи такрори зарбаҳои раунди аввалро ба он пешкаш мегардонанд.
акнун раунди дуюм шурӯъ мегардад. Шурӯъ мегардад. Инҷо Парвона боно бо пироҳани сурх чаги аз канор зарба задам. Ҳадаф нарасид ва як зарбаи сахти қавӣ дигар аз ҷониби Парвона пироҳани сурх дошта. Аммо байнобат нагирифтанд доварон. Нерю чаги аз самти боло зарба зад, аммо ба ҳадаф боз нарасид. Зарбаи задаи варзгари бонои пироҳани кабуд дист биред. ҳатто ҳамон асбобе ки пинҳон аст дар дохили муҳофизатчии бадан. ҳисоб накард, аммо зуд бинед юбчаги аз канор зарба зад. аммо байнобат гирифтанд. ҳисоб 3-0 дар раунди дуюм. ҳарду варзгар аз мавқеи хоброст рақобат карда истоданд. боз як зарбаи дигар. 4-0 ба хотири фирор кардан рӯй дода шуд ва як хоб ба варзгари пироҳани духтари кабуд пешниҳод гардид. варзгари пироҳани кабуд дошта пешсаф аст. сонияҳои бошумор боқӣ монданд дар ин ҷуфт дар вазни 49 килограмм. даври ниҳоӣ аст менагон азиз финалӣ. яке аз ин бонвон ғолиби қаҳрамони чемпионати ҷумҳурии тоҷикистон боид ба таеквондо ВТ дар вазни 49 килограмм хоҳад шуд. албатта бинагони азиз дар ин дидор бо ҳисоби 2-0 яъне пироҳани кабудшта пирӯз гардид. қаҳрамони чемпионати ҷумҳурии тоҷикистон ба таеквондо ВТ асар мекунад. акнун ягони азиз даври ниҳоии вазни 53 килограмм аст. даври финалӣ миёни варзгарон бонвон миршакарзода шеринмоҳ аз шаҳри ноҳияи тобиаи ҷумҳурӣ бо пироҳани кабуд ва саидшарифова моҳира бо пироҳани сурх аз шаҳри душанбе рақобат шурӯъ гардид. ҳарду варзгар маълум аст ки хуб бинед бо дасти чап бо пӯи рост нерӯчаги аз самти боло зарба заду 3 хол ба даст овард. 6-0 3 холи дигар 2 нерӯчаги ба ҳадаф расонид шеринмоҳ пироҳани кабудошта. дасти рост бо зарба зад. фикр мекунам бояд байнобат мегирифтанд, аммо на. шеринмоҳ аз мавқеи чап рақобат мекунад. моҳира бошад аз мавқеи рост. пӯи росташ дар самти пеш гузошта шудааст. боз фикр мекунам 3 холи дигар на. бо пӯи чап аз канор зарба заду 7-0 бо дасти рост зарбаи задаш низ ба ҳадаф расид. боз 3 холи дигар фикр мекунам бояд ба ӯ дода мешуд, на. ширинмоҳ бешак шубҳа фаъол аст. бо дасти рост ба бадан зарба заду бо дасти чап нерӯчаги зарба аз болои сар, аммо ба ҳадаф нарасид. даври ниҳоӣ аст. 5 сонияи дигар боқӣ мондааст барои раунди аввал ва тамом. бо ҳисоби 7-0 дар раунди аввал миршакарзода шеринмоҳ яъне пешсаф гардид, бартариро ба даст овард. акнун интизори раунди дуюм мешавем.
албак равди дуюм овоз гардид. Шакарзода Ширинмо пирвани кабуд аз шаҳр Моҳитоби Ҷумҳурӣ ақибаш бошад. Саид Шарифов ва Моҳира аз шаҳри Душанбе бо пирвани сурх рақобат мекунанд. Боз бинед дар раунди 3-0. Мир Шакарзода Ширинмо пешсаф аст. рақибаш тақрибан аз ҷояш намеҷунбад. ҳаддиақал кӯшиш намекунад ки ҳаракат кунаду зарба бизанад. рақиби Ширинмо Моҳира боз бинед барои фирор кардану дар ҷои истодан огоҳӣ гирифту як хол ба Ширинмо гузошта шуд. ҳисоб боз 4-0 дар раунди дуюм. хоб тақрибан 30 сонияи дигар 35 сония дигар боқӣ мондааст. Чаги инҷо Моҳира хост бо як чархиш зарба бизанад, аммо бо сояи худ рақобат кард, ба замин афтод. хуб аст рақобати варҷигарон, аммо Моҳира камфаъол аст. бояд зуд фишор биоварад, кӯшиш кунад, чун Ширинмо бинед бо ғайёрии чолукиаш тавонист 5-0 намояд раунди дуюмро ва бо ҳамин бо раунди умид 2-0 пирӯз гардид. Мир Шакарзода Ширинмо бо пирҳони кабуд аз шаҳр Моҳитоби Ҷумҳурӣ. қаҳрамони хуб қаҳрамони чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон дар вазни 53 килограмм оид ба тейквондо ВТ миёни бонувон гардид. аҳсан мехонем. акнун боз дар вазни 57 килограмм ягони азиз даври ниҳоӣ аз финалӣ аст. миёни бонувон духтарон худои яъне Мардонаи ва Нурия аз Бадахшон бо пирӯҳани кабуд ва Ойматова Муниса аз шаҳри Душанбе бо пирӯҳани сурх рақобат хоҳанд кард. Муниса бинед бо пирӯҳани сурх қоматаш баландтар аст назар ба рақибаш. боло фикр мекунам ҳолати санҷишӣ гузашт. боло сарпош ва муҳофизачии бадан якдам санҷидан. аллакай се хурд чаги аз канори рӯй ва абчаги ҳолати нокдаун бинанд агони азиз. аввалин мартиба ҳолати нокдаун рух дод дар миёни се вазн. ҳолати нокдаун. бо ҳамин фикр мекунам бо ҳамин бале албатта бо ҳолати нокдаун рух доду ва довари марказӣ ҳолати варзиши варзишгарро дида баромаду ин духтарро ва дигар нагузошт ки рақобатро идома бидиҳад. албатта бисёр зарбаи қавӣ зад Ойматова Муниса дар оғози раунд. бале нокдаун баъдан баъд ҳолати нокаут рух дод. ана ҳамин зарба бо пои чап бинед юбчаги аввал ва юбчаги дуюм қавитар буд. ҳолати нокдаун буд, ҳисоб шумурид ва баъдан ҳолати нокаут ҳисоб меёбад. бинагони азиз вазни 62 килограмм даври ниҳоӣ уғулой духтар аз бо пирвани кабуд ва Марьям бо пирвани сурх рақобат мекунанд. раунди аввал аст. хуб бо пирӯз юбчаги аз канор зарба зад Марьям. пирвани сурх дошта Уғулой боз аз канор юбчаги зарба зад, аммо зарбааш на он қадар қавӣ буд. Ба ҳадаф расид буд, қавӣ набуд.
сахт ба ҳадаф нарасид. бо пӯи рост, бо пӯи чап. акнун фикр мекунам бояд зарбаи задаи уғулӯйро байнобайд мегирифтан. бинед бо пӯи рост юбчаги асканор зарба зад ва хотири фирор кардан. як хол ба уғулӯи пирони камгӯштаи муно дода шуд. Мариам ду маротиба аллакай фирор кард ва бинед акнун фишор меорад ва аҳсан фишор оварду бо дасти рост зарба зад. як хол ба даст овард. ва раунди аввал ба анҷом расид. ҳисоб 1-1 мусовӣ аст дар раунди аввал ва акнун интизор мешавем раунди дуюм. варшгаронро дувори марказӣ даъват мекунад ба маркази майдон. раунди дуюм аст. акнун варшгарон бурмон дар маркази майдон қарор доранд. вазни 62 кг даври ниҳоӣ аст. даври финалӣ барои дарёфти қаҳрамони ҷумҳурии тоҷикистон аз риштаи теквондо миёни бонувон вазни 62 кг. ғулӯй пирони кабудошта ва мариам пирони сурх. ҳисоб 2-0 аст. мариам бо пӯи рост чап ба бадан зарба зад. чаги абчаги ва мухобада соварду. як холи бо даст задаи ғулӯйро ба иномат албатта гирифтанд. ток чаги оҳо се хол фикр мекунам бояд ба мариам медоданд. бо пӯи рост бинед чаги ба рӯи канори рӯи рақиб зад. аммо на чаро мураббиёнашон корт пешниҳод намекунанд? инҷо муаммо аст. мураббиён танҳо баъзан маврид ба тамошо майл доранд. инҷо бояд ду маротиба варшгари пирони сурх мураббияш корти сурх пешниҳод мекард барои як маротиба зарбаро, яъне зарба ба ҳадаф расидааст. яъне дар навори такурӣ тамошо мекард. аз ҳолати санҷиш ҳисоб 4-3 аст ба нафъи уғулӯй. тақрибан 20 сонияи дигар боқӣ мондааст. бо пӯи рост ҳолати часпиш аст. бо пӯи чап бинед аҳсан инҷо бо дасти рост уғулӯй бо зарба зад. олу ҳам ҳисоб 4-3 аст. 3 сонияи дигар боқӣ мондааст. 2-1. акнун боз як раунди дигар моро интизор аст. акнун боз як раунди сеюм шурӯъ мегардад ва интизори раунди ҷамъбастӣ хоҳем шуд.
акнун мегӯяд азиз раунди охирон раунди сеюм оғоз мегардад. раунди сеюм оғоз мегардад, чунки ҳисоб мусовӣ аст. ғулой бо Мариам, ғулой бо пирони кабут аст ин хонум ва Мариам бошад бо пирони сурх. бо пӯи рост, бо пӯи чап ҳолати часпиш аст. ашгарун аз марказ. Оҳо, нерӯ чак инҷо аз канор хост зарба бизанад, аммо на. Боз ҳамон ҳолати часпиш. дар ҳолати часпиш ашгарун қарор дорад. аз ҳолати бу бинӣ аз самти боло нерӯ чаги аз масофаи дур ҷаҳиш кунон зарба зад. Мариам масарат мехоҳам улғой. 40 сония дигар ҳоло ҳисоб. Албатта бинед корти кабуд. Акнун бедор шуданд мураббиён, корти кабудро пешниҳод намуд барои як маротиба зарбаи задаи шогирдашро бинанд ки ба ҳадаф расидааст ва ё не. ҳолати часпиш аст. ҷо корти пешниҳод намудаи мураббии ба инобат гирифта нашуд, хол низ гузошта нашуд. бо пӯи чап юб чаги ва бо дасти чап ток чаги зарба зад. голо ҳам бинед 15 сония дигар тақрибан боқӣ мондааст. ҳисоб мусовӣ аст. бо пӯи рост, бо пӯи чап аз ҷониби ғулой зарбаҳо ҳадафманд нестанд. бинед дақиқ нестанд. на он қадар қавӣ зарба мезананд ин бонувон. ва мутаассифона бо ҳамин фикр мекунам тамом. ва дар ин ҷо раунди иловагӣ фикр мекунам пешниҳод мекунанд. албатта чунки дар боз раунди сеюм низ мусовӣ гардид. ҳисоб 2-2 аст. ҳозир бояд миёни доварон машварат аст барои холгузории варзишгарон. чун раунди аввал мусовӣ буд, раунди дуюм низ ҳисоб 4-3 буд ва раунди сеюм мусовӣ. вале фикр мекунам бояд пирӯзӣ ба нафи варзишгари пирҳони кабуду ғулой дода шавад, чун дар раунди дуюм ҳисоб 2-3 буд. интизори хулосабарории доварон мешавем. албатта пирӯзӣ ба пирӯз дар ин дидор пирони сурх мирзода Мариам гардид аз шаҳри Душанбе. яъне ғолиби ин дидор қаҳрамони ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба тейквондо ВТ дар вазни 62 килограмм Асан мехонем. аммо инҷо ғулой пешсаф буд назар ба ин варзишгар. мо мебинем лаҳзаҳои такрорро. сараввал ҳисоб 2-0, баъдан ҳисоб 4-3 гардида буд. 4-2 албатта боз машварат карданду ба камарбанди сурх ғолибиятро пешкаш кард. камарбанди пирони сурх бошта ғолиб гардид. акнун ягони азиз баъди рақобатҳои вазнҳои бонувон ва мардон
ки даври ниҳоии финалӣ ба анҷом расидан. акнун навбат ба рақобати даставӣ оғоз мегардад. бинед аз ҳар як дастаҳое ки ба тартиб дароварда шудааст 5 нафарӣ бинед 6 нафарӣ ворди майдон мегарданд ва 5 дақиқа пешниҳод мегардад 1 дақиқа зуд рақобат мекунанду дигар варзишгар ба майдон ворид мегардад. акнун мунтазир мешавем. инҷо Раҷабов Субҳон бо варзишгар Сахидодов Бобомурод рақобат мекунад. вазни 48 килограмм аст. Сахидодов Бобомурод аз шаҳри Ҳисор, рақибаш бошад аз шаҳри Душанбе. Раҷабов Субҳон аст. 6-0. боз бинед фикр мекунам ду хол дигар зам гардад. агар на инҷо 6-2 гардид. Раҷабов Субҳон пируҳани кабуд, вазни 48 килограмм аст. рақибаш Сахидоди Бобомурод, вазни 48 килограмм аз шаҳри Ҳисор. ну 8 соняи дигар 9-2. ва албатта тайм 1 дақиқа боз дуюм ҷуфт Каримов Арафат вазни 51 килограмм аст. бо Шукуров Бахтиёр рақобат мекунанд. яъне ҳисобҳо умумӣ ҳисоб мешаванд. 9-3 аст. бинед ҳисоби умумӣ мешавад. бола ҳам ҳисоб 9-3 боқӣ мондааст. рақобатҳои даставӣ аст бинандагони азиз. 6 дастаӣ ворди майдон мегарданд. 5 дақиқа пешниҳод мегардад барои ҳар як даста. ҳисоб 9-4 гардид. 18 сония дигар боқӣ мондааст барои боз дигар ҷуфтҳо ворид гардиданд. 5 нафарӣ бояд вориди майдон бигарданд. акнун дастаи шаҳри Душанбе пироҳани кабут аст ва дастаи шаҳр ноётобии ҷумҳурӣ яъне бо пироҳани сурх рақобат мекунанд. акнун ҷуфти навбатӣ дар вазни 55 килограмм. ҳисоби умумӣ 9-7 аст. ҳоло рақобатҳои даставӣ бисёр ҷолиб аст бинандагони азиз. ҳисоб 9-9 гардид аллакай. оҳа инҷо нерё чаги аз канори рӯи зарба зада шуд ва боз ҳисоб 11-9 чаги аз самти паҳлӯ 12-11 13-12 ҳисоб бинед бо дастонид вақти варзишгони зарба мезанад ҳисобида мешавад. 13-12 тақрибан 25 соняи дигар боқӣ мондааст. ин вазни 55 килограмм аст бинандагони азиз. Шукуров Муҳаммад Ризо бо Нарзуллозода Бахтовар рақобат карда истоданд. дастаи шаҳри Душанбе 1 бо пироҳани кабут аст. ноётобии ҷумҳурӣ бо пироҳани сурх 20-15. оҳо инҷо на. акнун ду ҷуфти дигар боқӣ мондааст. Давлатов Худойдод ба майдон баромад дар вазни 59 килограмм ва Қадимзода Рустам аз Файзобод 24-15. ҳисоби умумӣ даставӣ бисёр ҷолиб аст. бинед 5 ҷуфт 5 нафарӣ яъне 10 нафар ба майдон ворид мегардад. бисёр бо суръати баланд рақобат мекунанд варзишгорон. 27-15 ба нафи дастаи шаҳру ноётобии ҷумҳурӣ бо пироҳани сурх рақобат мекунанд варзишгарон. 10 соняи дигар боқӣ мондааст. 3 холи дигар фикр мекунам. албатта 30-15 3 холи дигар зам гардид ва ҳисоб 30-15 гардид. бо 3 холи дигар нерё чаги аз болои сар зарба зада шуд ва як ҷуфти дигар вазни 59 килограмм Неъматзода Бузургмер. оҳо
ҳолати накал бинагони азиз. ана ҳамон варзишгаре ки на ин бисёр осеби, бисёр як зарбае бо як чархиши ҷиддӣ зарба зада шуд. инҷо нана варзишгар ба худ меояд. каме беҳуш гардид. каме беҳуш гардид ин варзишгар. акнун бозиҳои даставӣ анамин гуна ҳастанд. бо суръати баланд мегузарад. бинед ягони азиз зарба хурёчаги бо каф соқи пой бинед босух бисёр сахт ва қавӣ ба рӯи рақиб зарба зад бо як чархиш оҳиста оҳиста ба ҳуш меояд варзишгар. ин баъд аз чанд лаҳза пурра ба ҳуш меояд. бинед ҳам бо аз пӯи рақибаш зарбаи сахт хурд ва ҳам бинед сараш бисёр гардану сар ба замин бисёр сахт заду лат бардошт. оқибати масалан бисёр осеби вазнин дорад ва рақобати dastavî миёни даставои Душанбе 1 миёни писарон ва шаҳр ноётоби ҷумҳурӣ баргузор гардид ки дар ин дидор дар дидори dastavî шаҳр ноётоби ҷумҳурӣ яъне дастболо гардиданд, ғолиб гардиданд. тақрибан акнун ҳисоб вақти нокаутки шуд ҳисоб 30-15 буд. хуб зарбаҳои такрори зарбаҳо аст. акнун бинагони азиз боз рақобати dastavî ҷуфти навбатӣ баргузор мегардад. рақобати dastavî Душанбе 2 миёни писарон ва миёни варзишгарони вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон бо пироҳани сурх рақобат хоҳанд кард. баргузор мегардад. Душанбе 2 бо пироҳани кабуд. инчунин хуб рақобати dastavî навбатӣ баргузор мегардад аз шаҳри Душанбе, яъне Душанбе 2 писарон бо пироҳани кабуд ва вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон бо пироҳани сурх. 5 дақиқа илова мегардад ва 5 ҷуфт ба майдон ворид мегардад. хуб ҷуфти аввал аллакай дар вазни 48 килограмм Раҳимов Насим бо пироҳани кабуд бо Ноябшоев Хушнуд рақобат мекунанд. 3-0 аллакай. Нерёчаги ба ҳадаф расид ва 3 холи дигар 6-0. Уабчаги Асканор фикр мекунам 6-3 албатта. Юбчаги 6-5 2 хол. боз Юбчаги 6-7 бояд бошад. албатта на инҷо дугарон олгузорӣ накарданд.
20 сони дигар боқӣ мондааст. Тақрибан 6 бар 5. 10 сония дигар. Баъд аз 5 сония дигар ҷуфти дуюми вазни, яъне 51 килограмм ворид мегардад. рақобати даставӣ боз миёни Душанбе Писарон, Душанбе 2 ва вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон. Соболо ҳам 6 бар 5 аст ва ҷуфти навбати акнун ворид мегардад. Хаёлбеков Шакаршо вазни 51 килограмм бо пироҳани сурх. Мирзозод Алишер вазни 51 килограмм бо пироҳани кабуд аз шаҳри Душанбе. бинед, медонед, бештар варзишгарон бо як суръати баланд бо чолокиву чобукӣ зуд ворид мегардад. аз ҳамин хотир суръати рақобат низ тез мегардад. 9 бар 5, 9 бар 8. Чаги, Юбчаги, Абчаги, Нерио Чаги. ҳамаян ҳамин се зарбаҳои асосӣ бештар истифода бурда мешаванд дар ин рақобат. Нерио Чаги аз самти боло аз ҷониби Мирзозод Алишер аз дастаи Душанбе 2 миёни писарон аст. 9 бар 8. 17 сония, 15 сония дигар тақрибан боқӣ мондааст. 10 сония дигар ҷуфти дуюм ба анҷом мерасад ва ҷуфти сеюм ба майдон ворид мегардад. вазни 55 килограмм Алидодов Исфандиёр ва Исмоилов Идрис вазни 55 варзишгароне ки номбар кардем аллакай ба майдон ворид гаштанд. ёдовор мешавам ягоне азиз ки ин ҷуфти даставӣ аст. аз ҳар як даста 5 нафарӣ омодагӣ мебинанд барои ба майдон баромадан. барои онҳо 5 дақиқа пешниҳод мегардад. дар муддати 5 дақиқа ҳар як дақиқаи ки пешниҳод мегардад як ҷуфт ворид мегарданд ва як дақиқа рақобат мекунанд. ин ҷуфти сеюм аст. вазни 55 килограмм Алидодов Исфандиёр аз вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон бо пироҳани сурх ва Исмоилов Идрис аз шаҳри Душанбе 2 вазни 55 килограмм. инҷо 11 бар 11 аст. мусовӣ аст ҳисоб. оҳо, аллакай дуюм мартиба ба ноҷо зарба мезанад варзишгари пироҳани кабуд аз дастаи Душанбе 2. аммо довар ба инобат нагирифт. на зарбаҳо ба ҳадаф нарасиданд. 3 сония дигар ҷуфти чорум ба майдон ворид мегардад. албатта ҷуфти чорум акнун Абдуласанов Гулдасташо вазни 59 килограмм ва Қаландаров Захар ба майдон ворид гардиданд. Қаландаров Захар аз дастаи Душанбе 2 ва Абдусаломов Гулдасташо 13 бар 11. бо як чархиши зебо бовар кунед бо ин қадар суръати баланди варзишгарон зарбаҳои онҳоро тақрибан то ба охир ҳисобидану мумкин аст. бинед, зуд зарба мезананд. ин ҷуфти чорум буд акнун. як ҷуфти дигар боқӣ мондааст. ҳисоб 15 ба 13 аст. дастаҳои Душанбе 2 ва вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон рақобат мекунанд. дар майдон Душанбе 2 бо пироҳани кабуд ва вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон бо пироҳани сурх. варзишгарон ҷуфту 5 ҷуфт аз ҳар як даста 5 ҷуфти аз ду даста 5 ҷуфт рақобат мекунанд. аз ҳар як даста 5 нафарӣ. акнун ҷуфти панҷум вазни 63 килограмм миёни Паҳлавонов Фаррух ва Саид Мухторов Сафиалло. мо Паҳлавонов Фаррухро мешиносем. Паҳлавонов Фаррухро мешиносем чӣ гуна рақобат мекунад ин варзишгар. бинед, пироҳани сурх дорад. қаҳрамон дар вазни 62 килограмм 63 килограмм қаҳрамони ҷумҳурии Тоҷикистон гардида буд ба теквандо вете. бинед, мухлисӣ дастгирии мухлисон баҳри ин варзишгар аст. бо як чархиши зебо боз ду холи дигар ба даст овард. ан ҳамин варзишгарро бинед дар ҷуфти охирон гузоштанд ки холҳои муҳимро ба даст биоварад барои дастааш. дастаи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон. Нерио Чаги бо як чархиши зебо аз самти паҳно бисёр олӣ. ман мухлиси ин варзишгар шудам. ягоне азиз Паҳлавонов маъзарат мехоҳам чун
اینجا رقابت ها بسیار جالب گذاشته ایستاده است از ولایت مختار کوهستانی بدخشان. حسن آن همین است. ورزشکاری که کلاهش رو کشید. البته 23 بار هفته آن همین ورزشکار، آن همین پهلوان، آن همین قویتان حسن. آن همین پهلوان فاروق بود که در جفتی آخرون خولهای مهم رو برای دستش تامین نمود. حسن میخونم. اکنون در این جفت در این رقابت دستوی دسته ولایت مختار کوهستانی بدخشان با حساب 23 بر 17 پیروز گردید. حسن میخونیم. خب اکنون میگویم عزیز جفتی یعنی رقابتی نوبتی دستوی شروع میگردد. خب دوشنبه یک دسته دوشنبه یک پیسرون با پیروهانی سرخ هستند و دسته خطلون باشد. خب دسته خطلون باشد اینجا با پیروهانی کبود رقابت خواهند کرد. خب اکنون دسته های خطلون یک و دوشنبه یک این رقابت های دستوی است. علاقه به میدان وارد گردیدند. شروع میگردد میانی ورزشکاران. خب از هر یک دسته 5 نفری پیشنهاد میگردد و 5 جفت در میدان رقابت میکنند. 5 دقیقه پیشکش میگردد برای اونها و هر یک جفت 1 دقیقه رقابت میکنند. جفتی اول رجبов سبحان با سعیدов سهراب در وزن 55 کیلوگرم رقابت میکنند. در وزن 48 کیلوگرم رقابت میکنند. علاقه شروع گردید. بسیار رجبов سبحان با سعیدов سهراب رقابت میکنند. اینجا بسیار ضربه رو نادرست بعد افراسوند و خالی بود که اوسیب جدی میبرداشت. ورزشکاری پیروهانی کبود از ولایت خطلون باز بینید نادرست ضربه رو زد و 2 مرتبه است که اوسیب میبردارد. ورزشکاری صبح 4 بر 0 است به نفع دسته یعنی ورزشکارانی دسته دوشنبه یک. جفتی نوبتی اکنون کریمов عرفات با ایدیف امینجان رقابت میکنند. ورزشکاران 1 دقیقه وقت دارند برای رقابت کردن. 4 بر 0 است حالا حساب 6 بر 0 باید 6 بر 2 باشد. البته این ورزشکار از ولایت خطلون ایدیف امینجان خوب رقابت میکند. بینید چاگی رو ضربه چاگی یوب چاگی اب چاگی رو بیشتر استفاده میبرد و یک چرخش زیبا خود ضربه بزند رقیب رو بیرون میسازد. از میدان حساب 8 بر 4 گردید. فشار میورد بسیار چولوک است ایدیف امینجان اما کریمов عرفات نیست در کنار نیست. بینید خوب رقابت میکند. جفتی سیوم است اکنون میگویم عزیز
ҷуфти сеюм 1 дақиқа вақт доранд. Ҳумайруи Иззатулло аз вилояти Хатлон ва Шукуров Муҳаммадризо аз шаҳри Душанбе. ин рақобати даставӣ аст бинандагони азиз. идома доранд рақобатҳои даставӣ. бисёр бо як суръати баланд, саросима, бо ҳаяҷон, бо як эҳсосоти баланд рақобат мекунанд варзишгарон. ин ҳам ба ҳолати досеббардорӣ оварда мерасонад, ҳам рақобат бисёр ҷолиб мегузарад. боз бо як чархиши зебо Нерёчаги хо зарба бизанад, аммо ба ҳадаф нарасид. ҷуфти чорум аст миёни Давлатов Худойдод аз шаҳри Душанбе ва Абдуллоев албатта хуб ҷуфти чорум Нурмуҳаммадзода Алиҷон аст, бо Давлатов Худойдод ин варзишгарон рақобат мекунанд. сония дигар боқӣ мондааст. сония дигар барои ҷабҳасти ҷуфти чорум. устувор ва қавӣ зарба мезананд варзишгарон. акнун ҷуфтҳои даставӣ барои бештар холро ба даст овардан варзишгарон талош меварзанд. акнун ҷуфти охирон, ҷуфти панҷум ҳисоб 13-11 аст ба нафи варзишгарони вилояти Хатлон аст. Нерёчаги бинед. чаро барои чӣ 2-3 холи дигарро ба дастаи Душанбе надоданд? албатта дувари марказӣ бояд ин ҳолатро хуб ба назар бигирад. инҷо ҳисоб 22-14 аст, аммо 3 холи дигарро ба инобар нагирифтанд ё 5 хол фикр мекунам. албатта чаро бояд 20 бошад, инҷо 18 шуд. бо пои чап 22-18. Апчаги 24-18, 27 гардид. дастаи мунтахаби Хатлон бисёр қавӣ ҳастанд. ҷуфти охирон аст инҷо. дар ҷуфти охирон бинагони азиз варзишгарони қавӣ рақобат мекунанд, чун барои холҳоро хуб нигоҳ доштану замб кардани холҳо 30-21 ба нафи варзишгарони вилоят Хатлон. пирони кабуд доранд варзишгарони вилояти Хатлон. бисёр шуру ғафғо аз ҷониби мураббиён, доварон. на ин ҳолат бояд зуд доварони марказӣ ва дорони кунҷӣ ҳолро бартараф кунанд. фикр мекунам дар ҳақиқат 2, 3 ва 4 холи задаи варзишгарони яъне дастаи Душанбе якро ба инобат нагирифтанд. доварон варзишгарони вилояти Хатлон бисёр қавӣ рақобат мекунанд. аҳсан ана ҳамин зарба, аммо ин ҳолати расиш буд. ва дувари марказӣ аҳсан ба ӯ ки хуб яъне назорат кард, мушоҳида кард ин ҳолатро. на ана ҳамин зарбаҳоро ёварони мураббиёни дастаи Душанбе як фикр карданд ки ба ҳадаф расид. на аҳсан ба мураббии марказӣ ки дуруст қайд кард ва ба инобат нагирифт. дар ҳақиқат дар наморҳои такрорӣ ду зарбаи Нерёчаге ки ба инобат бояд мегирифтанд на ҳисобида нашуд. дувари марказӣ дуруст хуб доварӣ кард. каме таваққуф навори такрорӣ бинед худ қазоват. на бинагони азиз ин ҳисобида намешавад. албатта агар ҳисобида мешуд 3 хол ба инобат мегирифтанд.
یعنی حالتی رسیش بود. اینش هم نیز با نوبت گرفتن نمی‌شود چون با روی و با کلوهی رقیب نرسید. نه این اونو باید کارت سرخ پیشنهاد کنن. برای چی کارت سرخ پیشنهاد نمیکنن؟ مربی دور مرکزی باید گوی قدیتیت با مربیان ورزشکاران بیارن سرخ داشته از شهر دوشنبه. اصلا با ورزشکاران ولایت ختلون بسیار قوی برخوبت میکنن. جسورانه اینجا این ضربه نیز با نوبت گرفته نمیشود. 30-25. البته با حساب 30-25 دسته ولایت ختلون پیروز گردید. احسن من بیشتر احسن رو با دواری مرکزی میگویم که خوب دواری نمود، عادلانه دواری نمود، اما یاوران و مربیان ورزشکاران شهر دوشنبه نادرست اعتراض بیان میکنند. برای چی با آنها کارت سرخ، برای چی آنها کارت سرخ رو پیشنهاد نمیکردن؟ برای چی کارت سرخ رو با دواری مرکزی پیشنهاد نکردن؟ برای چی به خودی آنها کارت سرخ رو ندادن چون که پیشنهاد کنند؟ نوارهای تکرار رو میبینیم. البته خوری چاگی ضربه از گردش از چرخش با پای راست. خود قضاوت کنید، مشاهده کنید مهمان عزیز در نوارهای تکراری. اکنون مهمان عزیز رقابت باز رقابتی خب چهارمی دستاوی شروع میگردد میانی ورزشکاران از ولایت ختلون دو با ولایت مختار کوهستانی بدخشان، یعنی از بدخشان ورزشکاران بدخشان با پیراهن سرخ و ورزشکاران ختلون با پیراهن کبود. جفتی اولی گروه های دستاوی شروع میگردد. 5 دقیقه آغاز پیشنهاد میگردد دور ورزشکاران. خب ورزشکاران آمادگی میبینند. از ولایت مختار کوهستانی بدخشان و از ولایت ختلون جفتی، یعنی رقابتی دستاوی برای رخصت به دوره نهایی رقابت میکنند. خب 5 دقیقه پیشنهاد گردید برای 5 جفت. جفتی اول برای جفتی اول 1 دقیقه پیشنهاد میگردد. شروع گردید. نویبشویف خوشنود رقابت میکند. وزنش 48 کیلوگرم. خب مقابلی سعیدов سوروب. مقابل سعیدов سوروب رقابت میکند. مقابل قربانوف مرادعلی. جفتی اول از اینجا 3 خول. البته نیرو چاگی برای رقیب ضربه زد. نویبشویف خوشنود از ولایت مختار کوهستانی بدخشان. جفتی اول از دوار میشوم. 6-0. نه این ضربه به نوبت گرفته نمیشود چون حالتی رسیش و به هدف نرسید.
ҳолати часпиш аст миёни ҷуфти аввали гурӯҳи даставӣ миёни варзишгарони дастаи вилояти хатлон ва варзишгарони дастаи вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон 6-0 ба нафи варзишгарони бадахшоне аст. Акнун ҷуфти дуюм 1 дақиқа вақт доранд варзишгарон. ду хол бояд дода шавад. Албатта 6-2. боз ду хол дигар ба 8-4. ин нави варзиш теквондо ветев нагона дар ҳар як сония метавон тағйиру дилбал шавад. метавон 8, метавон 10, метавон 12 хол пешкаш гардад бо як зарбои тези варзишгарон. 8-6. 8-8 акнун. варзишгарони вилояти хатлон пештафт мегарданд. 10-8. Апчаги, Юбчаги боис гардид ки 4 хол ба даст биёрад. 10-10. Юбчаги аз ҷониби варзишгари бадахшонӣ ҷуфти дуюм, албатта ҷуфти сеюм аст бинандагони азиз. На, инҷо ҷуфти дуюм буд. 15 сония дигар боқӣ мондааст барои анҷоми ҷуфти дуюм. 14-10 ҷо варзишгарони вилояти хатлон пешсаф ҳастанд. инҷо 14-10 ҳоло ҳисоб. 14-12. акнун ҷуфти навбатӣ, ҷуфти сеюм. Алидодов Исфандиёр аз вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон бо пирани сурх ва Назаров Сорбон аз вилояти хатлон рақобат мекунанд. бисёр ҷаззоб, ҷолиб ва бо суръати баланд рақобат карда истоданд варзишгарон. мухлисон низ дар канор нестанд. шодию сурури онҳо низ ҳад надорад. بیست بر 12. اینجا بسیار یک حالتی ناگوار بود. ضربه بسیار خب نادرست بود اگر حساب کنیم. اگر کمی ناجا میزد ضربه رو باز میتوانست پای این ورزشگر بسیار آسیب برداشت. 25 بر 17. نیریو چاگی ورزشگران ولایت خاطلون در حقیقت پیشرفت هستند. اینجا فکر میکنم اگر آخران جفتی ورزشگران بدخشانی پهلوانوف فرخ اگر پیشتازی نکند و چابک و چالاکی نکند و خالها رو به دست نبیارد دیگر فکر میکنم 4 ورزشگری بدخشانی دیگر نتوانستند. در بین فرق 10 خال است. میانی دو دسته. اکنون جفتی چورم میانی عبدالحسنов گلدستشو و نورآمدов علی جان 32 بر 22. باز فرق 10 خال است. 2 خال دیگر 32 باید 34 باشد اما نه. آبچاگی یوبچاگی نیریوچاگی سی دو بر 24. سه خالی دیگر نیریوچاگی 27 بر 32. 27 بر 34. یوبچاگی از کنار ضربه زد. جفتی چهارمی دسته ولایت خاطلون نورآمدов علی جان 20 ثانیه دیگر باقی مانده است. 34 بر 27. نیریوچاگی نه فکر میکنم حساب کنن. حسابیده نشد. 3 خال رو بینوبت نگرفتن. 36 بر 27 است. ولو 6 ثانیه دیگر 5 4 3 2 1 و جفتی آخران بینگانی عزیز. جفتی پنجم اکنون پهلوان فرخ از ولایت مختار کوهستانی بدخشان وارد میگردد با پیراهن سرخ. این ورزشگر بسیار قوی است. متوجه باشید. و شریف زاده سیدلو نه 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 آگاهی و یک خال ورزشگری ولایت خاطلون
50 сонияи дигар тақрибан боқӣ мондааст. намегузорад. инҷо ҳолати гӯшин истифода бурда шуд. No wrestling. на фаррух паҳлавонов худро дар ҳолати ногувор ҳис мекунад. муқобили варжгари хатлонӣ наметавонад зарба бизанад. дифои варжгари хатлонӣ бисёр қавӣ аст. инҷо огоҳии қатъӣ ба варжгари хатлонӣ. шарифзода саидилло ва як хол фикр мекунам ба фаррух дода мешавад. намедонам. инҷо 35 сонияи дигар боқӣ мондааст. оё фаррух метавонад хол ба даст биёраду дастаашро ба пеш барад, яъне пешсаф гардонад. охир он ҷуфт аст. миёни рақобатҳои dastavӣ ва на ба ҳадаф нарасид зарба. ин варжгар низ бисёр қавӣ аст. саидалло 36 бар 29. инҷо ҷаҳиш мекунад ки ба хотире ки дифоъ кунад ва аз ҷониби фаррух зарба ба ҳадаф нарасад ва инҷо се холчаро 29 ба 36 ҳоло ҳисоб тағйир наёфтааст. юбчаги иҷро гардид 31 бар 36. бинагони азиз 6 сонияи дигар агар ду зарба бизанад нелио чаги варзгарони вилояти мухтори Кӯчизони Бадахшон ғолиб мегардад. на 2 сонияи дигар агар дар 2 сония натавонад фикр мекунам варзгарони дастаи вилояти хатлон ғолиб. бисёр олӣ. бо як самимият, бо як шодию сурур. аҳсан ба ҳар ду даста. аҳсан нобаста аз оне ки паҳлавонов фаррухро, ин варзгари қавитанро, ғайюрро дар охири ҷуфт монданд ки зам кунад ҳисобро, хол ба даст биёрад. аммо варзгарони вилояти хатлон бо чолокӣ, бо як ғайюрӣ, бо як ҷасурӣ тавонистанд. аҳсан ба ҳар ду даста бисёр арзанда буданд. арзанда рақобат карданд. аҳсан анамин аз дастаи мунтахаб ин варзгаронро бояд дар дастаи мунтахаби кишвар гулчин карда даъват намуд то парчами кишварро муаррифӣ намоянд. онҳо зеби майдон ҳастанд. аҳсан мехонем. ана акнун бидагони азиз каме истироҳат таваққуф мекунанд ва баъдан ҷуфти даври ниҳои финалӣ миёни рақобати dastavӣ оғоз мегардад. мунтазир бошед. акнун мегони азиз ҷуфти рақобати dastavӣ миёни духтарон бонувон оғоз мегардад. акнун дар майдон аз шаҳру ноҳияи тобии марказ ва вилояти мухтории Кӯчизони Бадахшон ду даста рақобат хоҳанд кард. аввалин шуда рақобатро шурӯъ кардан бонувон духтарон вазни 44 килограмм ва албатта Қурбонбекова Сабрина бо сафар ва хусият рақобат 7 бар 0 аллакай. бидед дар ҷуфти аввал дидор мешавам ки ин аллакай ҷуфти баъди ҷуфти рақобати писарон акнун ҷуфти
бонувон оғоз гардид. Рақобати бонувон 7 бар 0 аст. Шаҳрнои тоби марказ, яъне ҷумҳурӣ пешсаф ҳастанд. 9 бар 0 аллакай. 26 сонияи дигар боқӣ мондааст. тақрибан 10 сония дигар боқӣ мондааст барои анҷоми ҷуфти аввал ва ҷуфти дуюм барои баромадан ба майдон омодагӣ мебинад. 11 бар 0 варзишгарони вилояти мухтори, яъне бонувони вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, яъне камфаъол ҳастанд. ҷуфти дуюм ба майдон ворид мешавад. Бердо ва Давлатмо бо хуб Кароматхон рақобат мекунанд. бар 0 аст соло. Дар майдон дастаи яъне рақобати даставӣ варзишгарони шаҳрнои тоби ҷумҳурӣ бо вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон. 11 бар 2. ҳамзамон зарба задан ва духол ба даст овардан бонувони бадахшонӣ. 11 бар 4 оло. панҷ сонияи дигар боқӣ мондааст ва ҷуфти сеюм акнун ворид мегардад ба майдон. ҷуфти сеюм Саидова Нушин бо Алиназар ва Нурина рақобат мекунанд. бар 4 соло. Акун бонувон духтарон мисли писарон на он қадар ғайюр ҳастанд. ба ҳар ҳол онҳо бинед ҳаракат мекунанд, зарба мезананд. ола ҳисоб 11 бар 4 аст. ҷуфти сеюм рақобат карда истодааст дар майдон. ин рақобати даставӣ аст мегӯяд. ҳар як даста 5 нафари пешниҳод менамояд ва ба онҳо 5 дақиқа пешниҳод мегардад ва 5 ҷуфт аз ду даста 1 дақиқаи рақобат мекунад. ва ин ҷуфти сеюм аст ки аллакай баъд аз 15 сония рақобаташ ба анҷом мерасад. 16 бар 6. акнун ҷуфти сеюм низ ба анҷом расид ва ҷуфти чорум миёни бонувон ворид мегардад. Сатур ва Уғилой бо Берда ва Гулос. Оҳо, ин бонувон акнун бисёр ғайюру чолок ҳастанд. бинед бешаку шубҳа акнун ҷуфтҳои чорум ва панҷум фаъола. се холи дигар фикр мекунам бояд зам карда мешуд. 21 бар 6 бояд мешуд. акнун намедонам инҷо шояд мо дар ҳолати такрор бубинем. 20 бар 6. боз се холи дигар фикр мекунам. Уғулой аз шаҳрнои тоби ҷумҳурӣ бисёр ғайюрона рақобат мекунад. ин бону, ин духтар 2 холи дигар. Юбчаги 22 бар 9 гардид. 10 сония дигар тақрибан 25 бар 9. ҷуфти баъд аз чанд сония ҷуфти чорум рақобаташ ба анҷом мерасад ва 1 дақиқаи дигар 5 дақиқа боқӣ мемонад ва ҷуфти панҷум ворид мегардад. бонувон яъне духтарони
шаҳру ноҳияи тобии ҷумҳурӣ фаъол ҳастанд. 3 холи дигар 28 бар 0. боз 3 холи дигар 31 бар 0. нерёчаги 2 нерёчаги ва 6 холи дигар зам гардид. 2 нерёчаги зарбаи нерёчаги ба ҳадаф расиду 6 хол зам гардид. Апчаги ва юбчаги 1 зарба аст. 2 холи дигар бояд ба инобат мегирифтанд, аммо на. Сивяк Барну 3 холи дигар фикр мекунам. 30 сония дигар тақрибан боқӣ мондааст. бонувони яъне духтарони бадахшонӣ фикр мекунам дигар акнун имкон надоранд барои боз бартариро ба даст овардану пешсаф гаштан. барои танҳо нокаут кӯмак мекунад, аммо фикр мекунам бисёр душвор аст рақибро ба нокаут фиристодан. 31 бар 0. 10 сония дигар боқӣ мондааст. 10 сония дигар боқӣ мондааст ва бо ҳамин миёни дастаҳои шаҳру тобии ҷумҳурӣ ва Миллатҳои албатта рақобат ба анҷом расид ва дар ин дидор пирӯз дастаи мунтахаби шаҳру тобии ҷумҳурӣ пирӯз гардид бар дастаи вилояти муттаҳидаи Кӯҳистони Бадахшон. Албатта аҳсан. акнун духтарони шаҳру яъне дастаи шаҳри Душанбе 1 бо духтарони вилояти Хатлон 2 рақобат хоҳанд кард. мунтазир мешавем. акун мегӯни азиз миёни боз бонувон рақобати навбатӣ dastavӣ шурӯъ мегардад. акнун бонувон дастаҳои шаҳри Душанбе яъне Душанбе 1 бо пироҳани кабуд ба майдон ворид гаштанд. акнун бонувони вилояти Хатлон яъне дастаи Хатлон 2 бо пироҳани сурх онҳо низ дар майдон ҳастанд. бонувон хонумон варзишгарон 5 дақиқа пешниҳод мегардад ва 5 ҷуфт рақобат хоҳанд кард. 10 нафар 5 нафари азартварзӣ бо садои бисёр қавӣ рақобат мекунанд. акнун Сафар ва Маҳтобӣ вазни 44 килограмм аст. муқобили Қодир ва Малоҳат рақобат мекунад. духтар Сафаров ва Маҳтобӣ вазни 44 килограмм ва Қодир ва Малоҳат низ дар ин вазн вазни 44 килограмм рақобат мекунад. духтарони шаҳри яъне Душанбе 1 дастаи Душанбе 1 бо пироҳани кабуд рақобат мекунанд. духтарони яъне дастаи Хатлон 2 бо пироҳани сурх. ҷуфти аввал аст. аллакай ҷуфти аввал дақиқаҳошон ба анҷом расид ва ҷуфти дуюм ворид мегардад. ҳисоб аллакай 10 бар 2 аст. бинагони азиз бинед 10 бар 4 юбчаги ба бадан зарба зада шуд. боз 10 бар фикр мекунам 8. албатта юбчаги апчаги боз 10 бар 10 бояд бошад. 2 холи дигар бояд зам гардад чун ҷуфти дуюм Назар ва Робиямо бисёр қавӣ зарба зад ба Каримова Арафат. Абдуҳабибзода Сумая зарад мехоҳам. 10 бар 10 гардид ҳисоби умумӣ. рақобат миёни Назар ва Робиямо ва Абдуҳабибзода Сумая аст.
ду даста ҷуфти ҷуюм. тақрибан 20 сония дигар боқӣ мондааст барои анҷоми ҷуфти дуюм. 14 барда 16 барда духтарони дастаи душанбе як зуд ҳисобро тағйир доданд. 16 бар 10 гардид. бонувони хатлон дастаи хатлон ду бошад, онҳо низ фаъол ҳастанд, кӯшиш мекунанд. бинед акнун ҷуфти сеюм ба майдон ворид мегардад. Умарова ҷуфти сеюм Мария Лтаракова бо Умарова Ҳанифа. Мария бо пирони кабут аст, Ҳанифа бошад бо пирони сурх. ҳисоб 18 бар 10. будааст албатта 19 бар 10. на як холи илова накарданд. гулам ҳисоб 18 бар 10. 30 сония дигар боқӣ мондааст. бар 12 юбчаги иҷро гардид. зарба зада шуд дар иҷрои Умарова Ҳанифа. бо ҳамин тарз ҷуфти сеюм низ рақобаташон ба анҷом мерасад ва ба майдон ҷуфти чорум ворид мегардад. Ҳайдарова Шоҳира бо Маҳмадёрова Гулбаҳор. Маҳмадёрова Гулбаҳор бо Ҳайдарова Шоҳира дар майдон ҳастанд. ҷуфти чорум аст. 18 бар 14. بیست بر 14. بیست بر 14 است حسابی رقابت. بانوانی دسته دوشنبه یک فعالتر هستند. بینید چوبکتر هستند. اونها بیشتر فشار میآورند. اونها با پیراهن کبود رقابت میکنند. اکنون اینجا ҳайдар ва шоҳира варзишгар аз дастаи хатлон ду бо пироҳани сурх ӯ низ бинед дар канор рез фишор меоварад, зарба мезанад. ҳатто бинед фирефта месозад рақибро. 4-3-2-1 ва ҷуфти охирони дастаҳо ҷуфти панҷум ба майдон ворид мегарданд. хуб, Саид Шарипова Моҳира бо Исоева Сабрина. Исоева Сабрина аз дастаи хатлон ду ва Моҳира бошад аз дастаи душанбе як бо пироҳани кабуд. Неручаги аст бо самти болухо зарба бизанад, аммо ба ҳадаф нарасид. 22 бар 18 духтарони вилояти хатлон дастаи хатлон ду инҷо фишор меоваранд ва бинед холро ҳисобро ба зудӣ тағйир доданд. каме дигар мондааст. агар зуд ва қавитар рақобат кунанд, фикр мекунам ҳисоб мусовӣ мегардад. аммо Моҳира бо пироҳани кабуд бинед биштар зарба мезанад. 25 бар 18. ин рақобати даставӣ аст бинандагони азиз. 5 ҷуфт ба майдон ворид мегарданд. 5 дақиқа ба онҳо тақдим мегардад ва 10 нафар 5 нафарӣ аз ҳар даста ба майдон ворид мегардад. 7 6 5 сония дигар боқӣ мондааст ва бо ҳамин бо ҳисоби 25 бар 18 ҳисоби умумӣ дастаи душанбе як бонувон бо пироҳани кабуд ғолиби ин рақобат гардиданд ва онҳо ба даври ниҳоӣ, яъне финалӣ рохат гирифтанд. аҳсан мехонем ба ҳар ду даста. акнун даври ниҳоӣ рақобат муқобили дастаҳои шаҳри яъне душанбе ва шаҳру ноҳияи марказро интизор мешавем. баъд аз чанд лаҳза акнун бинандагони азиз боз
дастгири Мухлисон бештар гардид, чун дар майдон акнун рақобати даставии миёни писарон доир мегардад. ин бинандагони азиз даври ниҳоӣ аст. акнун даври ниҳоӣ бинандагони азиз акнун рақобати ниҳоӣ, яъне даври финалӣ даставӣ миёни дастаҳои хатлон 1 ва хатлон 2 дар чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба теквандо доир мегардад. ин рақобати дастави аст. бинандагони азиз бори дигар ядовар мешавам. аз лӯяти хатлон варзишгарон дар рақобати даставӣ, яъне даври ниҳоии финалӣ сабқат хоҳанд кард. ҷуфти аввалин оғоз гардид ва аввалин шуда варзишгарон рақобатро шурӯъ карданд. 5 дақиқа пешниҳод мегардад ба онҳо аллакай дар экран манзури мо гардидааст. 2-0 гардид ҳисоб. дастаи хатлон 2 пешсаф гардид. Курбонов Муродалӣ инҷо фикр мекунам акнун мухлисон ваги эҳсосоти бисёр баланд мухлисӣ мекунанд, дастгирӣ мекунанд рафиқонашонро. варзишгаронро. инҷо албатта ҳамун асбоби ба ислоҳ датчике ки бояд ба сарпӯш ё ба муҳофизатчии бадан ки гузошта шудааст, яъне такроран як маротиба аз санҷиш мегузаронанд, чун фаъол бошад ва ё не. албатта бояд фаъол бошад. ҳисоб 5-2 аст ба нафи варзишгарони дастаи хатлон 1. ҳолати част пеш аст. инҷо нерёчагӣ аз самти боло 8-5 апчагӣ нерёчагӣ 14-7 боз як нерёчагӣ аз самти боло зарба зада шуд. 17-9. ин сабқати варзишгарон, яъне писарон бисёр ҷаззоб аст. ҷолибияташ ҳадду канор надорад. 17-13 баробар рақобат карда истодан. ҷуфти аввали рақобати даставӣ аст. апчагӣ юбчагӣ 2 зарба апчагӣ аз канор. ин зарбаи мустақим зада шуд. 21-17. ҷуфти дуюм ба майдон мебарояд аз дастаҳои хатлон 1 ва хатлон 2. 21-17. 23-21. акнун ҳамин ҷолиб аст. инҷо бинандагони азиз чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба теквандо вете дар шаҳри Душанбе гузашта истодааст. ин рақобати даставӣ аст, на рақобати як вазн, як ҷуфт. яъне рақобати даставӣ, дар рақобати даставӣ арзду даста 5 нафарӣ пешниҳод мешавад. ва 5 ҷуфт ба 5 ҷуфт 5 дақиқа пешниҳод мешавад. ба ҳар як ҷуфт 1 дақиқаи рақобат мекунанд. оҳо, нерёчагӣ бо як чархиши зебо. бисёр олӣ. чагӣ зарбаи мустақим. апчагӣ зарбаи мустақим. 31-32 тақрибан рақобат
мусови аст, баробар аст рақобати варзишгарон. Абчаги, Юбчаги, Чаги. Охо! Абчаги бина нагоне зарбаи мустақим бо пой рост. Ва ду холи дигар 37 бар 40. садои мухлисон бисёр баланд. бо як самимият мухлисӣ мекунанд. 43 бар 44. چلوسه بار 44 بینگونه عزیز. رقابت تقریبا برابر است. برابر رقابت کرده سودان ورزشکاران و باز جفتی سیوم با میدان وارد گردید. نیروچاگی چرخیش. خوریوچاگی و سه خالی دیگر 44 بار 53 بار 44 بینگونه عزیز. ҳолати часпиш аст. бинед бештари варзишгарон аз ҳолати часпиш хуриёчаги ва нериёчагиро бештар истифода мебаранд. бисёр бо суръати баланд зарба мезананд. суръати зарбаҳояшон бисёр суръати тез доранд. абчаги 53 бар 50 53 бар 52 аз ҳисоби доштан бинед зарба мезанад. ток чаги зарба бо даст тақрибан инҷо умуман истифода бурда намешавад. варзишгарон бештар кӯшиш мекунанд зарбаҳои пойҳоро истифода баранд. тейквандо вете бисёр риштаи ҷолиб аст, чун суръати баланд инҷо талаб карда мешавад. 54 бар 53. инҷо агар як зарбаи даст токчаги иҷро гардад ҳисоб 54 ба 54 мешавад, чун як хол танҳо ба зарбаи даст дода мешавад. аз ҳолати часпиш 56 ва 53. варзишгарони дастаҳои вилояти хатлон бисёр ғайюр ҳастанд. бинед бисёр ривоҷ карданд. хуб, ҷуфти чоруми дастаҳо аз вилояти хатлон як ва вилояти хатлон ду рақобат мекунанд. 53 бар 60. ин тавр агар идома додан гирад фикр мекунам ҳисоб шояд шумораш ба 100 биравад. 62 бар 53. нериёчаги аз самти боло 65 бар 53. се холи дигар зам гардид. شصت 56 بر 65. خب 20 ثانیه دیگر تقریبا باقی مانده است برای جفتی چهارم. نیریوچاگی باز یک ضربه دیگر از سمت بالا. 68 بر 56. توکچاگی اما با نظر گرفته نشد. 68 بر 58. یک 126 اگر جمع کنیم هر دو خول ها رو 126 خول است جمعی هر دو خول های دسته ها. یک دقیقه دیگر و جفتی پنجم دو خول دیگر 60 70 و حالتی گوشتی پرتوفت از رشته جودو. ягоне азизи ҷудо мешавад. ин чемпионати ҷумҳурии тоҷикистон аст. оид ба теквандо вт дар шаҳри душанбе. макон маҷмӯаи варзишӣ қасри маҷмӯаи варзиши ҳобӣ қасри теннис. 62 бар 70. абчаги аз ҷониби варзишгари пирон ҳисоб дошта. юбчаги абчаги аз ҳисобе ки варзишгарон یعنی ضربه‌های ورزشکاران بسیار سرعت بلند دارند. من بعضا مورد حساب رو یعنی تلفظ ضربه‌ها رو بعضا مورد یعنی
ҳисобаш бешумор аст. инҷо зарба аз камарбанд поён зада шуд ва мураббӣ бояд ба инобат бигирад ва огоҳии қатъӣ бидиҳад ба варзишгар. 62 бар 70, 16-15 сония дигар, ду холи дигар, 64 бар 70. зарбаи мустақим Апчаги буд. Юбчаги, Апчаги, як зарбаи мустақими дигар. инҷо бинандагони азиз, се зарба, се номгӯи зарба. Апчаги, Юбчаги, Нерёчаги, Хуречаги ва Токчаги тақрибан истифода намешаванд. Асканур ва бо ду бинандагон, бо ду хол, бо фарқияти ду хол. Асан бисёр ҷолиб. Варзишгарони дастаи Хатлон ду бо фарқияти ду хол 70 бар 68 пирӯз гардиданд. қаҳрамони ҷумҳурии Тоҷикистон дар зинаи даставӣ ғолиб омаданд. мухлисони варзишгарон бинед бо як сурур шодӣ дохили майдон гардиданд. албатта бинандагони азиз, дар даври ниҳоӣ, яъне финали рақобати даставӣ, дастаи Хатлонду пирӯз гардид. Асан бисёр ғолиб, ҳар ду даста арзанда буданд, бисёр ҷаззоб, ҷолиби диққат буд, зарбаҳои бисёр қавӣ ва дақиқ буд. лаҳзаҳои такрорро тамошо кунед. хуб, сабқати рақобати даври ниҳоӣ даставӣ миёни бонувон аст. бинандагони азиз, даври финалӣ аст, шурӯъ гардид. ҷуфти аввал дар сабқати даставӣ бонувон ворид гардиданд аз шаҳру ноҳияи тобии марказ, ва аз душанбе рақобат мекунанд. Сафар ва хосият вазни 46 килограмм, инчунин Сафар ва Маҳтубӣ даври ниҳоӣ рақобати даставӣ миёни бонувон аст. ҳисоб 0-0 аст дар миёни ҷуфти аввал. Апчаги ва духол мухтори варзишгари пирвани субҳ аз шаҳри Душанбе. акнун ҷуфти дуюм ба майдон ворид мегардад. инҷо бинед се хол фикр мекунам ба ҳадаф расонид. 2-1, 3-2, 4-2, 5-2. бисёр рақобати қавӣ.
шаҳрнои тобии ҷумҳурӣ бисёр ҷасурона рақобат мекунанд. юбчаги асканор ва абчаги зарбаи мустақим, аммо ба ҳадаф нарасид. абчаги ва нерючаги хост аз самти боло зарба бизанад. токчиги нӯҳ барчу ҷуфти дуюм лаҷгардухтари дастаи душанбе заифтар аст назар ба рақибаш аз шаҳрнои тобии ҷумҳурӣ. 9-6 ҷубак чархиши ва гардиши бисёр гулӣ хост аз самти боло зарба бизанад бо кафи пой. 2-6 3-2-1 ҷуфти дуюм нест вақташон ба охир расид. акнун ҷуфти сеюм ҳисоб 12-6. пӯи росташ на он қадар дақиқтар аст. лашкари пироҳани кабуд аз шаҳрнои тобии ҷумҳурӣ бону омодагӣ хуб мебинанд барои зарба задан, аммо каме намерасад. пӯйрӯз албатта бинед юбчаги асканор пӯйрӯз зарба дад духоли дигар ба даст овард. 14-8 боз як зарбаи дигар 14-10 аз ҷониби пироҳани сурх аз дастаи душанбе. бо пӯи чап бо як гардиш аз самти қафо, аммо ба ҳадаф нарасид зарбаш. хоревчаги акнун ҷуфти сеюм ҷуфти дуюм ҷуфти сеюм аст бинагони азиз. на инҷо албатта ки ҷуфти чорум ба майдон ворид гардид. 16-10 бо эҳтиёткорона ба якдигар наздик мешаванд, фишор намеоранд ба якдигар ва ҳоло ҳисоб тағйир наёфтааст. ҳамон гуна 16-10 боқӣ мондааст. зарбаҳояшон муаллақ дар ҳаво боқӣ мемонанд, чун бинед ба ҳадаф намерасанд. аз мавқеи худ зарба мезананд, яъне ба пеш ҳаракат накарда. аз ҳамин лиҳоз зарбаи онҳо дар фазо ҳаво муаллақ мемонад. бо як гардиши бисёр хуб пӯйчаги асканор худ зарба бизанад, аммо ба ҳадаф нарасид. 5 сония дигар ва ҷуфти охирон рақобат мекунанд бо ҳамин ки миёни рақобатҳо миёни дастаҳо пирӯз мегардад. баъд аз ҳамин ҷуфт баъд аз 1 дақиқа маълум мегардад. ду хол фикр мекунам, аммо на. ва албатта 3 хол 19-10 нерючаги аз самти боло ба поён ба сар зарба зад ва юбчаги ду зарба ду холи дигар фикр мекунам. на довар ба инобат намегирад. оҳо 22 бояд бошад. на чаро холгузорӣ накардам. ин варзишгар аз шаҳрнои тобии ҷумҳурӣ турсунова ибодат бисёр чолок аст. варзишгарони шаҳри душанбе фикр мекунам на он қадар дигар фурсат надоранд барои бартариро ба даст овардан, чун бинед ҳисоби 22-10 аст. ҳисоби умумӣ 5 дақиқа, яъне 5 ҷуфт. Бисту барда 10 хол фарқият аст миёни холҳои ду даста. юбчаги асканор ва ду холи дигар 22-14 8 хол фарқият. ва бо ҳамин тамом ягони азиз
қаҳрамон миёни рақобати даставӣ миёни бунувон дастаи шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ пирӯз гардиданд. аҳсан, офарин. қаҳрамон гардиданд. қаҳрамони ҷумҳурии тоҷикистон оид ба таеквондо вт. خب اکنون عزیز даври ниҳоӣ рақобати ваҷгарон Турсунова Айбодат бо пироҳани кабуд бо Парвинаи Исмоилзод аз шаҳри ноҳияҳои ҷумҳурӣ ҳар ду ваҷгар аз шаҳри ноҳияҳои ҷумҳурӣ рақобат карда истоданд. вазни 55 килограмм аст рақобати даври ниҳоии финалӣ. ҳисоб 1-1 раунди аввал аст. эдовар мешавам ки таеквондо вт чемпионати ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳри душанбе гузашта истодааст. дар маҷмӯаи варзиши обии қасри теннис аллакай рақобатҳо бисёр ҷолиб гузашта истодаанд. каме пештар рақобатҳои даставӣ аллакай даври ниҳоияшон низ ба анҷом расиданд ва ғолибон муаррифӣ гардиданд. акнун даври ниҳоии вазни 55 килограмм миёни бонувон аст. бори дигар Турсунова Айбодат аз шаҳри ноҳияҳои ҷумҳурӣ бо Парвинаи Исмоилзод аз шаҳри ноҳияҳои ҷумҳурӣ рақобат карда истоданд. ҳисоб 8-1 аллакай 11-1. ҳолати накдаун бинагони азиз. ҳолати накдаун албатта инҷо бояд ҳолати ваҷгарро дида бароянд духтурон. агар духтур иҷозат надиҳад дувори марказӣ низ метавонад ин ҳолатро баҳо диҳад. барои ҳолати варзишгар яъне аход будан ё набудан метавонад давом додан ва ё не бояд дувар баҳои худро дода тавон. рақобат идома меёбад. ҳолати накдаун буд ва ҳисоб 12-2. бар 8 бинед зуд тағйир ёфт ҳисоб. дар як муддати кӯтоҳ бинед дар 5 сония 4 хол ба даст овард. 6 хол пиёни сор дошта Парвинаи Исмоилзод аз шаҳри ноҳияҳои ҷумҳурӣ. ин даври ниҳоӣ аст. 12-8 7 сонияи дигар.
12 бар 05 სუნია ედგარ 12 бар 12 ბინა გონი აზისო Das war raum banjubas. Tizori raumdi duyum işavim. Raumdi duyum oğuz mu gardı da? Sub 0 бар 0 است. Zarba. Samti Kanur. Açgari pironi kabuduşta. Turayeva и Будат. Komataş balantaras. Daroz zora birit. Xo'p, Beshtaris fudan ham ibaradi. Fursatro. Subdu бар 0. Дар раунди аввал тавонист субро 12 бар ду намояд, аммо ба рақибаш бештар имконият дод ва ҳисоб мусови гардид 12 бар 12. Акнун раунди дуюм аст, ҳисоб 2 бар 1 ва варзишгарон аз мавқеи бинед муайян рақобат мекунанд. Бо чап Юбчаги ва Абчаги аз Канур зарба мезананд. Ками таваққуф кардан. Суб 3 бар 1 гардид. Тақрибан 25 сунияи дигар боқӣ мондааст. Аз самти боло ва Чаги аз Канур боз дувар ишора мекунад ки зарба ба инобат гирифта намешавад ва холро як хол замб кардан ҳисоб 4 бар 2 гардид. Ҳисоб 5 бар 2. ва бо ҳамин раунди дуюм низ ба анҷом расид. Як раунди дигар боқӣ мондааст. Мутаваҷҷеҳ бошед. Акун раунди иловагӣ раунди сеюми нагони азиз оғоз мегардад. Раунди сеюм ва акнун варзишгарон раунди охирон аст, раунди сеюм аст. Бояд бештар фишор ҳаракат кунанд. Ҷасуртар, тайёртар ин бонувон бояд ҳаракат чун на он қадар фаул ҳастанд. Бинед ҳисоб боз 1 бар 0. час пиш аст, ҳисоб 2 бар 0 гардид.
тақрибан 1 дақиқа дигар боқӣ мондааст ва аз ин бобат ин варзишгарон одатан дар ин нави варзиш бештар бо гӯҳӣ бояд ҳаракат кунед бо суръати баланд. Дар инҷо акнун нерё чаги аз самти боло зарба зада шуд ва боз ба хотири фирор кардан берун омадан як хол ба рақиб дода шуд. 3 бар 3 камиосеб инҷо фикр мекунам камиосеб бардошт. камиосеб бардошт ва ин ҳодиро бояд аз наздик дид. ҳодиро дар ҳолати ногоҳор ҳис мекунад ин духтар, ин хонум. бале инҷо дар барости яъне банди миён зарба зада шуд. агар духтур иҷозаи идомаи рақобатро надиҳад, варзишгар идома дода наметавонад. хуб акнун варзишгар бархост ва рақобат идома дорад. ҳисоб 4 бар 3 аст. ҳисоб 4 бар 3 ва бо тарзи фишороварӣ кӯшиш мекунад зарба бизанад. ва бо ҳамин варзишгари пироҳани кабуд турсунова ибодат аз шаҳр ноитобии ҷумҳурӣ қаҳрамони чемпионати ҷумҳурии тоҷикистон оид ба таеквондо вт гардид соли 2023. хуб акнун ягони азиз дар вазни 59 килограмм бонувон дар даври яъне ниҳоӣ нима ниҳоӣ яъне ба истилоҳ полуфинал рақобат мекунанд. ду ҷуфт дар вазни 59 килограмм ин даври нима ниҳоӣ аст. мирзозода марьям аз шаҳри душанбе ва шодива улуғой аз вилояти сухт рақобат хоҳанд кард. мирзозода марьям бо пироҳани кабуд аз шаҳри душанбе ва шодива улуғой бо пироҳани сурх рақобат хоҳанд кард. ин даври ниманиҳоӣ аст. даври ниманиҳоӣ вазни 59 килограмм. боз як ҷуфти дигар дар даври 59 килограмми ниманиҳоӣ моро интизор аст, яъне сангова тахмина аз шаҳри ноитобии ҷумҳурӣ ва давлатова маҳваш аз шаҳри душанбе рақобат хоҳанд кард. дар майдон мирзозода марьям аз шаҳри душанбе ва шодива улуғой аз вилояти сухт рақобат карда истоданд варзишгарон. ин даври ниманиҳоӣ аст.
ҳисоб дубара сифр аст ба нафи варзишгари Пирҳони Сурх Шодӣ ва Улуғой аз вилояти Суғд. خب اینجا باز حساب 3-2 است و Мирзода Марям каме мусеб бардошту боз ба намун банди миён, яъне аз намун муҳофизатчии бадане ки дар рости масалан шикам ва тахтапӯш қарор дорад, барои муҳофизат кардани бадан инҷо болотар аз банди миён қарор дорад ва баъзан вақт варзишгарон дар намин поёнтар аз муҳофизатчии бадан ба банди миён зарба мезананд бо пой, аз ҳамин хотир осеб мебарад. Боз ба намунҷо зарба зад, боз ду маротиба, на лакай ду маротиба огоҳии қатъӣ доданд ба Улуғой. ҳисоб 3-3 гардид. Як огоҳии дигар фикр мекунам ӯро аз майдон бояд хориҷ кунанд. Бинед, як ду маротиба дар мадди аввал зарба зад. бисёр ҷои нозуки бадан аст. алхусус барои бонувон бисёр душвор аст. раунди аввал ба анҷом расид бо ҳамин ҳисоб 3-3. خب بینگونه عزیز اکنون راوند دویم آغاز می‌گردد. در راوند اول برتری پیش صفی یعنی ورزشکار پیرهانی سرخ است. اسکالور آبچگی بیشتر ضربه می‌زند. مازارات میخوام یوبچگی بود و نیروچگی بینید و هدف رسید و 3 خوب ورزشگر بوده شد. боз бинед юбчаги аз канор ва духули дигар аствор боз ба намунҷо зарба мезанад Улуғой. акун ин дафъа фикр мекунам бисёр дард аст, душвор аст дар ҳақиқат. аллакаш 5 маротиба ҳам ба банди миён поёнтар аст. банди миён бинед чӣ гуна зарба мезанад. осеби бардошташ Мирзода Марям дар болои майдон аст нишаста.
ва бо идома медиҳад Марьям нерӯчаги аз самти болухо зарба бизанад. Албатта як хол ба Марьям дода шуд. се бар панҷ ду холи дигара юбчаги Асканов ва 5 бар 4. سی ثانیه تقریبا باقی مونده است. هم اوسی برداشته است و هم خسته و بیمادور است. میرزادوده مریم از شهر دوشنبه با پیراهن کبود. باز با همون جوی اوسی گرفتاش ضربه میزند دولوغوی. دو ضربه دیگر 6 بار 4 юбчаги از کنار و یک توکچاگی. سی هر لحظه این بانو مریم با زمین میافتد. کمی استراحت میکند با پشت. باز بر میخیزد از جایش. باز رقابت رو ادامه میدهد. با پای چپ اما ضربه دقیق تر نبود. 7 بار 4 5 ثانیه دیگر 3 2 1 و راوند دوم به انجام رسید. البته با حساب 2 بار 0 شدی و улуғой از ولایت سوخت پیروز گردید. در даври ниманиҳоӣ рохат ба даври ниҳоӣ финалӣ пайдо намуд. акнун баъд аз чанд лаҳза санг ва тахмина аз шаҳр ноябтоби ҷумҳурӣ ва давлат ва маҳваш аз шаҳри душанбе боз дар вазни 59 килограмм дар даври ниманиҳоӣ ба майдон ворид мегарданд. интизор мешавем. رقابت میانی بانوان وزن 52 کیلوگرم دوره نیمه‌نهایی سنگ و تخمینه شهر ноябтоби ҷумҳурӣ ва давлат ва маҳваш аз шаҳри душанбе ҳисоб 6 бар 0 аст. شش بر 0 پیرانی سرون داشته او احسان بسیار احترامی خاصه نسبت به حریفش دولت و محوش نمود. احسان 7 بر 0 است حساب. باز فکر میکنم دو خولی دیگر البته یک خول و با همین زود راوندی اول به انجام رسید. چون 8 بر 0 گردید. وقتی 8 بر 0 میگردد میگونی عزیز در سطح جمهوریوی وقتی صبح 8 بر 0 میگردد زود راوندی اول به انجام میرسد. اگر در راوندی دوم حساب 14 بر 0 گردد میگه حساب 14 بر 4 یا 5 باشد باز قطع میگردد و غالب دانسته میشود ورزشکار. маҳваш нисбат ба рақибаш бисёр эҳтироми хоса дорад. пирҳони сур дошта бинед боз дасти рақибро мегираду мебардорад. валки ду маротиба ин корро кард. ана ҳамин бону ана ҳамин духтари зебо. худ ба худ ишора мекунад ки ман чӣ кор кардам. аҳсан. акнун раунди дуюм оғоз гардид. боз чаги аз канор ва як хол ба маҳваш. 3 холи дигар 4 5 3 холи дигар 7 бар 0 10 бар 3
10 бар 4. Davlatova Mahvash бисёр фаворас, пирвани сух дошта аз шаҳри Душанбе, ин бо пӯҳояш чаги боз хост нерю чаги зарба бизанад, аммо агар ҳисоб 14 бар 4 шавад, пас рақобат манъ карда мешавад ва ғолиб дониста мешавад Mahvash, аммо ҳисоб боло 10 бар 4 аст. Нерю чаги албатта 13 бар 4. Як мартаба дигар 16 бар 4 ва бо ҳамин албатта. На, инҷо боз рақобат идома дорад. 16 бар 4. Ду холи дигар фикр мекунам. 19 бар 4. Бист бар 4 ба нафи Давлатова Mahvash пивани сурх дошта. Барои рохат ба даври ниҳоии чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон ба таеквондо вете дар вазни 59 килограмм ҳарду бонувон сабқат доранд. Як зарбаи дигар юбчаги аз канор 23 бар 4. 10 сонияи дигар 26 бар 4. 27 бар 4. 5 сонияи дигар ва бо ҳамин бинагони азиз аҳсан мехонем ба Давлатова Mahvash пирвани сухдошта ба ҳамин бону аз шаҳри Душанбе ба даври ниҳоӣ, яъне ба даври финалӣ дар вазни 59 килограмм роҳ ёфт. аҳсан. акнун бинагони азиз вазни ҷамъи 63 килограмм рақобат миёни Абдусаломова Гулнора ва Исматова Марьям баргузор мегардад. ҳарду варзишгар аз шаҳри тобиаи ҷумҳурӣ ҳастанд. санҷиши ҳамон асбоби варзишие ки дар муҳофизатчии бадан ва дар кӯло гузошта шудааст, пурра аз санҷиш гузашт ва рақобат шурӯъ мегардад. раунди аввал даври ниҳоӣ аст бинагони аз даври финалӣ вазни ҷамъи 63 килограмм. раунди аввал корти кабуд аз ҷониби довари кунҷи Абдусаломов Гулнора пешниҳод гардид барои зарбаро як маротиба мушоҳида намуда. яъне зарба ба ҳадаф расидааст ва ё не? албатта ана гап дар куҷо бинагони азиз? барои чӣ ёвари мураббии варзишгари пирвани кабуддошта корти кабуд эътироз пешниҳод намуда, эътироз кард. бинед дастони панҷаҳои дасти Исматова Марьям пирвани сурхдошта яъне дастпӯшт надоранд, бедастпӯшт ба майдон ворид гаштааст. бинед фаъолии ёвари мураббии варзишгари пирвани кабуд Гулнора ҳатто аз дувари марказӣ фаъолтар, пешсафтар ин ҳолатро диду пешниҳод намуд. ҳисоб як бар як.
4 баре. چور باریک نیروچگی به هدف رسید و حساب 4 باریک گردید. این راوندی اول است دوری نیوی است با حساب 3 خولی دیگر 6 باریک گردید. بو ورزشکاران مافخیشون بسیار استوار است. حرکت نمی کنند. کم بودی اونو دارون است که کم فعال هستند، کم حرکت هستند. دعوت میکند مریم رقیبش رو بیا با سوی من اشاره میکند. من اومدم با بدنی تو ضربه بزنم. 6 بر 1 هولو حساب تغییر نمیفته است و راوند اول با انجام رسید. لحظه اساسی نیگوی تیزی ورزشکار به سوی رقیبش برای برآمدن به میدان در راوند دوم یکدیگر رو تمسخر میکنند. به سوی یکدیگر با ایمو و اشاره تبسم میکنند با نیگوی تیز. یک چند لحظه دیگر باقی مانده است به راوند دوم که ما یکدیگر رو ضربه برون کنیم. نیروچگی البته 3 بر 0. باز یک ضربه دیگر از کنار حالت کلینچ. باز نیروچگی 6 بر 0. اینجا دو ضربه دیگر فکر میکنم باید ایلوه میشد برای یوبچگی و از کنور ضربه قویتر بود و هدف رسید از جانبی مریم پیروانی سرخ داشته. مسئولیت کلینچ است. 40 ثانیه دیگر تقریبا باقی مانده است. باز 3 خولی دیگر نیروچگی به هدف رسید و یک خول به رقیب بوده شد. البته باید خولگذاری کردنش 9 بر 0 و 2 خول 11 بر 0. البته خول رو باید با بک نامانی سرخ و مریم میگذاشتن. عموماً ورزشکاران حرکت ندارند. از روی خود کوشش نمیکنند که کمی بیشتر حرکت کنند و فشار بیارند. از روی خود ضربه میزنند اما هدفهایشون تنها ضربه های مریم خوب دقیق تر است. یک چرخشی زیبا کرد اما تا به آخر ضربه رو نزد. 7 ثانیه دیگر 11 بر 0. 5 ثانیه دیگر و تمام. خوب با همین در 2 راوند با حساب 2 بر 0 راوند عمومی پیروز در این دیدار پیرانی سرخ داشته اسمت و مریم گردید. در وزن جمعی 63 کیلوگرم و قهرمانی جمهوری تاجیکستان اوید با تایکواندو ویته گردید.
акнун мегӯни азиз дар майдон ҷамъи 63 килограмм боз Шаропова Биби Оиша ва Бурҳонова Сабрина рақобат мекунанд. варзишгарон акнун омода мешаванд барои сабқатҳо шурӯъ кардан. ҷамъи 63 килограмм бинагони азиз рақобати даври ниҳоӣ аз финали аст. Шаропова Биби Оиша ва Бурҳонова Сабрина. варзишгарон суръаташон каме сустар аст. бинед новобаста аз вазнин доштанашон боз кӯшиш мекунанд ҳаракат кунанд ба самти пеш ва қафо. ҷумушгари пирани сурх кӯшиш мекунад ки қафо намонад, фишор биоварад. аммо варзишгари пирани кабуд бону қоматаш пойгӯяш яъне қоматаш баландтар аст ва пойгӯяш дарозтар аст. метавонад аз зарбаҳои нелючаги албатта мураббиаш ишора мекунад ки аз болои сар нелючаги бештар истифода барад, аммо ӯ истифода намебарад. онҳо наметавонанд фикр мекунанд бо даст ба фикрам ба рӯяш зарба зад. каме дигар боқӣ монда буд ки зарбаро дақиқтар ба рӯи рақиб зарба бизанад бо даст. аммо дар ин риштаи варзиш бо даст ба рӯи рақиб зарба задан мумкин нест. ин варзишгари пироҳани сурх бисёр ҷасур будааст. ана ҳамин бону, ана ҳамин хонум бисёр қавӣ пайкар менамояд. ана ҳамин зарбаро бинед, ана ҳамин зарба як бор на варзишгарон омодагӣ мебинанд барои баромадан ба раунди ба майдон дар раунди дуюм. хуб дорам шамиягон азиз, баъд аз ин рақобат боз як рақобати дигар вазни 57 килограмм. ман мунтазири Давлатова Маҳваш ҳастам, чун ин бону ин духтар бисёр техникаи олӣ дорад. муқобили Шодиева Улуғой низ рақиби дар канунмез қавӣ аст, аз вилояти Суғд аст. Маҳваш бошад аз шаҳри Душанбе. акнун раунди дуюм аст. раунди аввал бо ҳисоби 3-0 ба анҷом расид. ба нафъи варзишгари пироҳани сурх. ана ҳамин паҳлавон духтар бинед чӣ гуна ҷаҳиш мекунад. аҳсан, новобаста аз вазни вазнин боз ҳаракат мекунад, аммо бояд бештар фишор биёрад, чолоктар бояд бошад. дар раунди дуюм акнун бинед фаъолтар гардидан ҳарду варзишгар. тақрибан як дақиқаи дигар боқӣ мондааст. ҳоло ҳамисоф 0-0 аст дар раунди дуюм. 40 сонияи дигар боқӣ мондааст. бо пои чап юбчаги ҳамин қадаре ки зарба мезананд, садои зарбаҳояшон намебарояд. бо он хотире ки зарбаҳои инҳо заифтар астанд, яъне пурқувват нестанд. чун барои зарбаи қавӣ задан бинед аз он хотире ки зарбаҳояшон на он қадар қавӣ ки аст, муҳофизатчии бадан ва кулло
зарбаҳои задаи варзишгаронро ба инобат намегирад, холгузорӣ намекунад. бояд қавитар зарба бизананд духтарон. як сонияи дигар вазни ҷамъи 63 килограмм. раунди дуюм низ, албатта раунди дуюм мусовӣ гардид нагони азиз. Мурубус албатта инҷо як раунди дигар боқӣ мондааст. раунди сеюм. раунди сеюм боқӣ мондааст. баъд аз ғолиб омадан бонин хонум акнун шаҳди пирӯзӣ мечашад. акнун бояд варзишгарон ба майдон ворид шаванд, чун раунди сеюм бояд дар раунди сеюм рақобат кунанд. таваққуфи варзишгарон бештар гардид. як раунди дигар, раунди охирин, раунди сеюм боқӣ мондааст. раунди сеюм оғоз мегардад. раунди иловагӣ. ҷо раунди иловагӣ аст. як бар сифр. оҳо! бо пои чап зарба зад. чап зарба зад. нерӯ чаги аз канори рӯй бо чап зарба зад. сихр ба даст овард. бону духтари пирони кабудошта. мидоиша. се бар ду. ҷойгоҳӣ дода шуд ба варзишгар. хуб боз огоҳӣ. боз як холи дигар ба рақибаш дода шуд. хуб доштан лозим нест. дувори марказӣ ишора мекунад. бо даст тела карда рақобат мекунад. боз як холи дигар ба хотири садо баровардан суҳбат кардан. ҳисоб 3 бар 4. 20 сонияи дигар. на инҷо бояд рақобат кунад биёша. инҷо ба зону барои рақиб зарба зад. дувори марказӣ аз ҳад зиёд ин корро кард. ду маротиба набояд. ва бо ҳамин дар ин дидор пирӯз пирани сурх дошта бурунова сабрӣ нагардид.
акнун ҷуфти навбатӣ даври ниҳоии финалӣ вазни 59 килограмм миёни шодӣ ва улуғой ва давлат маҳваш рақобат мекунанд. важгарон давлат ва маҳваш пирони важгари пирони кабудошта бисёр қавӣ аст. улуғой низ дар канор низ ӯ низ бо суръат аст. ҷо бо дасти чап зарба зад то чаги юбчаги аб юбчаги инҷо фикр мекунам ба инобат нагирифтан, аммо рақобат ҳоло идома дорад. на чаро инҷо чаро корти сурх пешниҳод корти кабуд пешниҳод намекунанд? унҷо зарба на он қадар ба ҳадаф расида буд. 3-0 чаро ин тавр мекунанд? ҳолати часпиш аст. улуғой бинед аз ростӯи аз мавқеи худ як ишораи бисёр бо худ хос бозан ҳамон корро мекунад. як услуби хоси худ мафтун месозад. боз бо рақсои мавзунаш ишора месозад рақибро. 7-0 маҳваш чӣ гунае ки фаъол нест пироҳона кабуд. ман аз маҳваш бештар яъне фаъолиро интизор будам, аммо улуғой боз бинед юбчаги ду холи дигар ва бо ҳамин раунди аввал ба анҷом расид. ин хонум пироҳоне кабудошта маҳваш давлат ва акнун дар раунди дуюм бояд бештар фишор биоварад, фаъол бошад, зарба бештар бизанад, чун ҳисобро мусовӣ кунад. хуб, акнун раунди дуюм оғоз мегардад. варзишгарон аллакай дар майдон ҳастанд. раунди аввал ба нафъи варзишгари пироҳани сурх як ҳисоби 9-0 анҷом ёфт. маҳваш бо пӯи чап бештар фишор меоварад ва рақибаш бошад улуғой бинед бо пӯи рост бештар зарба мезанад аз самти чап ва рост. чаги ва абчаги инҷо кӯшиш мекунад ки бештар фишор биоварад, аммо варзишгарон аз маркази майдон мувозинатро хуб нигоҳ медоранд. инҷо як зарбаи дигар аз самти паҳлӯ. абчаги юбчаги инҷо юбчаги бештар қавитар ба ҳадаф расид ва ҳолати клинч. тақрибан 45 сония дигар боқӣ мондааст. ҳоло ҳам ҳисоб 0-0 аст. як бар 0 асан маҳваш акнун фаъол гардид. агар маҳваш ин ҳисобро нигоҳ дорад, ҳисоб мусовӣ мегардад ва як раунд дигар интизор аст. ардва ардварзишгар аллакай хаста бемадор гардиданд. ҳоло ҳам як бар 0 аст.
ҳисоби як бар сифр аст. ёбчаги ишора мекунанд ба ӯ. 3 сония дигар маҳваш. Инҷо ҳолати нокдаун акнун бинандагони азиз. ҳолати нокдаун. маҳваш бурда ҳолати ногуҳор ҳис мекунад. Ва бо ҳамин бо ҳисоби 2-1 дар раунди дуюм ва ҳисоби 2-0 ғолибият насиби пирвани сурх дошта шодӣ ва улуғҳои аз вилояти сухт қаҳрамони ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба тейквондо вете гардид пирӯз. аҳсан мехонем ба ин варзишгар ба ин бонувон. бисёр зарбаи қавӣ заданд. лаҳзаҳои такрор. меҳмони азиз, бо ҳамин рӯзи 14-ум рӯзи дуюми мусобиқоти ҷумҳуриявии тейквондо вете ба анҷом мерасад. бо шумо будам шӯрӣ Абдураббӣ Рабизода. якҷо тамошо кардем. хуб, сар баланду хонобод бошед. хайр.